Stream. Are we live? Рамаз, рӯз бахайр, ё ин ки ҷои шумо дар шом бахайр, агар ки дар дигар тарафи уқёнус бошӣ. Хоҳиш мекунам, як бор кане дар чат нависед, овозҳои ма чӣ хел ҳастанд, овозҳои ма мераванд ё ки намераванд? Як, дую, сею, чор. Вау, аллакай 5 кас қариб ки пайваст шудааст дар пахши мустақими мо. Ва Шаҳбоз нависад, ки сози хуби чол дорӣ, хунагиҳо қатъӣ гап мезанӣ, ҳама созанд. Мешавад, шукри худо, ҳама соз. Шумо чӣ хел? Кане шумо гап занед, чӣ гап хабар? Сипос ба ҳар яке шумо, ки пайваст шудед дар пахши мустақими ма. Окей, чат. Хоб, чата ёфтам, чата ёфтам, чатро ёфтам. Навиштааст, ки хоб, Ҳусейн, бале, овоз аст. Ташаккур ба Ҳусейн барои овоз гуфтан. Хоб, Рамаз, окей, Рамзан, Дядя, Шаҳбоз, Ардашер, боки, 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 Ҳусейн, сипос ба ҳар ҳамаи шумо, ки пайваст шудед ба пахши мустақим. Ва бале, аз шумо ман хоҳиш мекунам, ки тугмаи мақбула зер кунед, то ки дигар одамо ҳам фаҳманд аз пахши мустақими мо ва дигарон пайваст шаванд. Ва умедворам, ки ҳама соқ саломат, зиндагиҳо ҳама зур, таҳсил, кору бор, меҳру муҳаббат ба эҷодкорӣ ва хониш доранд. Шаҳоб, салом, бародарҳо, салом, бародар. Агар ки ҷои шумо дар субҳ бошад, ман тавсия метавонам, шумо равед қаҳва омода кунед, аммо агар ҷои шумо дар шом бошад, қаҳва нанӯшед, чунки хобтон намебарад дигар. Хоб, ман як савол дорам. Аз ҳама наворҳои писандидатарини ман, аз ҳама, не, аз ҳама наворҳои писандидатарини шумо дар вебномаи ман кадом аст? Ира анахе дар пеши чашмам гузор. Видеоҳои фоидаовар доред. Ташаккури зиёд, Ҳусейн, барои суханони хуб. Рамаз навиштааст: бародаро, ҳамин сайтро дар инстаграмҳоятон история кунед. Вау, бале, дар ҳақиқат ки рост. Сипос ба Рамаз барои дастгирӣ. Бародар, як савол, ман ҷавоб де, илтимос. Албатта, чи аст? О, дияда, узри зиёд. Кадом соҳаи айтиро дар муҳлати 2 ё 3 моҳ ёд гирем, ки пули зуд дошта бош, зур дошта бошад ва ҳам осон бошад? Ба ростӣ, агар ки ҳамин инглисиро донӣ ва тавонӣ, ки компютери бибикалонатро соз кардан ва дониши қаҳвара, чӣ тавр қаҳва омода кардан, ҳама ширкатҳо метавонанд бо ту ҳамкорӣ кунанд. Ин дар асл аст, яъне ту метавонӣ IT support кор кунӣ, дар service desk ҳо кор кунӣ, дар намедонам, ширкати Мегафон ҳамчун одаме, ки намедонам, ҳамун зангҳои телефониро нигоҳбин мекунад, идора мекунад, амнияти компютерҳоро мебинад. Ва ба ину қадар дониши зиёд лозим нест ба ту. Чат GPT-ву зеҳни сунъиву ба ростӣ инҳо лозим нестанд барои омӯхтани ин гуна. О, кадоме ки ба мо қаҳва харид, сипос барои қаҳва харидан. Окей, инак ба фикрам калонтар кунам, то ки бачаҳоам бинанд. Хоб, камтараки дигар, камтараки дигар. Окей, ина дар инҷа мегузорем. Хоб. Ва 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 ва. Оз як дақиқа, дӯстои меҳрубон, ман ҳамира камтарак соз кунам. Хоб. Окей, ана гулбоғи ба боғ. Хоб, меравем ба дигар савол. Савол аз ҷои мо дар шом ҳаст. Хоб, Ҳусейн, сипос. Мо дар ТЖК, дар куҷо? Дар Тоҷикистон дар куҷо? Дар кадом минтақа? Бадахшон, Кӯлоб, Хатлон, Хуҷанд, Душанбе, Кӯлоб, Истарафшан, намедонам, Сангвор. Дар куҷои минтақаи Душанбе аст, Тоҷикистон ҳастед? Ардашер навиштааст: бародар, ба саволи ман ҷавоб деҳ. Медиҳед? Албатта, боз мегӯм, имрӯз ҳама саволое ки мехоҳед нависед, ман ҷавоб медиҳам. Шавоб навистад: дар бораи офиси хонагӣ ва дар сумкаат чӣ ҳаст? Чаро ки ҳама вақт ҷолиб аст, ки барномасоз чӣ дорад. Ва албатта навор оиди Python хеле ҷолиб буд. Умед дорам давом медиҳед. Ҳей, дӯсти меҳрубон, ман дар ҳақиқат ки аз ӯ наворҳо шод будам, ки ман эҷод кардам, чунки ман ҳаловат бурдам аз он навор. Ва наворе ки дар сумкаам чӣ дорам, ин ба ростӣ соли 2022 буд ва бале, гуфтам, кани дар сумкаам чӣ дорам, гуфта ба дигарон нишон диҳам. Яке одамо фикр мекунанд, ки ин танҳо худнишондиҳии ман аст, аммо ба ростӣ дар асл ман мехоҳам, ки бале, яъне ба мардум бинанд ҳамун, намедонам, наворҳои мара ва онҳо як илҳоме ба онҳо ояд. Хоб, дигар савол додааст дӯсти меҳрубони ма Рамаз: акай Ризо, ма компютер харам беҳтар аст ё ки iPad? Дӯсти меҳрубон, вобаста аз кори ту аст. Агар хоҳӣ, ки барномаи офисия танҳо истифода барӣ, албатта рав iPad хар, чунки iPad ту ҳамчун дафтар мегирӣ дар ҳама ҷо, ба мисли iPad-и ма, ва бале, дар ҳама ҷо даст мегирӣ ва истифода мебарӣ қариб ҳама корҳои офисиро. Браузерам ба қувват памятчам ё ки хотираш. Аммо ба ростӣ, агар ки танҳо барномаи офисӣ кор накунӣ ва хоҳӣ, ки бо бузургтар равӣ, график дизайнер шавиву, намедонам, видео эҷод куниву, кино созиву, бозӣ кунӣ, бозии компютеру стрим кунӣ ба мисли ма, барои ин корҳо рав як компютер хар, тавсияи ман ин аст. Ва iPad-у ин телефонҳои мобилӣ, ба ростӣ, инҳо корат осон мекунанд, вале вай метавонад, ки бале, зиндагитра ҷазир кунад, ба гуфти дӯсти ма. Хоб, ман дар Душанбе. Хоб, дигар бачак нависааст: ман дар Файзобод. Дигар бачак нависааст: ман аз Истарафшан, не ки ҳозир дар Томск, Россия. Хоб, Истиқама навиштааст. Ҳозир об нӯшидан накор. Хоб, устод, шумо айни ҳол чанд забони барномасозиро медонед ва онҳоро номбар кунед? Дӯсти меҳрубон, ба ростӣ ман айни замон бо ягон забонҳои барномасозӣ кор намекунам, аммо дар донишгоҳ ман аз ҳамин HTML, CSS, JavaScript оғоз кардам. Пас он боз кам кам PHP омӯхтем барои backend ва MongoDB, яъне умуман ҳамин веб full stack development ё ки умуман умумӣ веб барномасозиро омӯхтем. Ва бароси айни замон дигар лозим нест, чунки бисёре акнун агар хоҳӣ, ки веб барномасоз шавӣ, албатта барои ширкатҳои бузург ту лозим аст, барои мисол ба Гуглу Метаву инҳо, чунки барои онҳо аллакай мантиқхони зиёд лозим аст, чунки вай аллакай бисёре аз ҳамин корҳои барномасозиро аз байн бурданд. Хусусан айни замон WordPress, айни замон FlutterFlow, айни замон бисёре аз ҳамин фреймворкҳо ҳастанд, ки ба drag and drop метавонӣ, ки барости вебсаҳифа созӣ ва ба ту лозим нест коднависиро омӯзӣ. Аммо айни замон ман Python омӯхта истодам ва дар оянда нақша дорам, ки ба шумо ҳам омӯзонам, чунки Python як аз забонҳои барномасозие, ки дар ҳамун киберамният ма ба яъне IT да ма дар соҳаи киберамният ҳастам ва яъне ба ман ёрӣ мерасонад, то ки автоматонӣ кунам. Ва дар асл кам бисёри бисёр, ҳатто ман Visual Basic синфи нуҳумӣ да олимпиада рафта будам то ноҳияи тобеи марказ ва ба ҳамин Visual Basic буд, ман мисол масъаларо ҳал мекардам. Хоб, Ҳусейн нависааст, ки ман аз Файзобод. Бале, ина хондем. Салом, акай Ризо. Акай Ризо, муваффақият аз Яғноб. Ташаккури зиёд ба Истиқама. Дуруд ба бачаҳои Яғноб ва ба шумо муваффақият. Кадоме ки нав омадааст дар пахши мустақими мо ва чӣ гунае ки мебинам, вау, аллакай 12 кас. Хоҳиш мекунам, тугмаи мақбула зер кунед, то ки дигар дӯстони онлайниам аз кори мо хабардор шаванд ва онҳо ҳам пайваст шаванд, бо онҳо суҳбат дошта бошем. Ва агар ки хоҳед, чат нависед, ва агар ки дар чат бо хоҳед ки рӯ ба рӯ бо ман суҳбат кунед, шумо метавонед ки дар поён суроғае ҳастае ки, бале, шумо метавонед бо ман суҳбат кардан, яъне суроғаи Телеграм. Аммо агар суҳбатам нахоҳед, ҳеҷ гап надорад. Хоб, меравем ба дигари савол, ба дигари савол. Ардашер Майрамов: бародар, ман маслиҳат диҳед барои омӯзиши забони англисӣ. Дӯсти меҳрубон Ардашер, ту бояд аввалин савола пурсӣ, ки оё барои чӣ ба ту англисӣ лозим аст. Озибес, ман аз ҷом хезм, ки агар ки дар ҷом аз ҷоям нахезам, суҳбат хуб намеравад. 15 кас пайваст шид. Вау, ин қариб ки рекорд аст дар ҳамин як чанд дақиқаи аввал, 11 дақиқаи аввал, ки зиёда аз 15 бачаҳо пайваст шуданд ва ба ростӣ бисёре аз онҳо тугмаи мақбул гузоштанд. Ва Ардашер навиштааст: барои англисӣ. Нигоҳ кун, дӯсти азиз, барои омӯхтани англисӣ аввал ту бояд донӣ, ки барои чӣ меомӯзӣ англисира. Яке аз сабабҳое, ки ман мехостум инглисӣ омӯзум, он буд, ки ман забони русиро бад медидум ва дар хона, дар мактаб, дар ҳама ҷо мегуфтанд, ки ту бояд забони русӣ омӯзӣ, бла бла бла. Аммо забони русӣ ба ман ростӣ то имрӯз ягон фоидае наовардааст, ва на дар корнома, на дар ширкат. Бале, бо ҳамин бачаҳои украинӣ, ки баъди ҳамин ҷанги ҳуҷуми Русия ба Лаҳистон омаданд, бо онҳо суҳбат кардем бо ин забон, чунки ба инглисӣ намедонанд. Аммо ба ростӣ инглисӣ ин зиндагиро комилан иваз мекунад, чунки забони сайёраи замин аст. Англисӣ ин забони сайёра аст, забони Британияву Амрико нест, ин забони сайёра аст. Ва ина ҳатман омӯхтан дар кор, чунки зиндагитро комилан иваз мекунад ва ту метавонӣ, ки бо ширкатҳои хориҷӣ ҳамкорӣ кунӣ, ту метавонӣ, ки таҳсил равӣ. Бале, ту бисёр корро карда метавонӣ. Ва барои ҳамин ту бояд донӣ, ки барои чӣ. Ман мехостам барои сайёҳат ва омӯхтани забони барномасозӣ ва умуман, бале, хориҷи кишвар таҳсил рафтан омӯхтам. Ва ту бояд донӣ, ки барои чӣ меомӯзӣ. Хоб, ман умедворам, ки ин савола ҷавоб додам. Хоб, дигари савол аз Шаҳбоз: тағоӣ, дар бораи роҳҳои рафтан ва хондан дар Лаҳистон каме маълумот медодед, бисёр хуб мешуд. Акнун ма барои ма ба ростӣ бинедам, ма дар ҳамин бисёр аз наворҳое, ки месозам, ма ба касе тавсия наметиҳам, ки вайҳо, намедонам, бояд ки Душанберо тарк кунанд ва барои солҳои дароз раванду таҳсил кунанду, намедонам, яъне дур раванд. Акнун вобаста аз кадом ихтисос аст. Агар ки ту танҳо хоҳӣ, ки IT-ро омӯзӣ, яъне маҳоратҳои рақамиро агар омӯзӣ, ба ростӣ ба ту лозим нест умуман тарк кардан. Аммо агар хоҳӣ духтур шудан, агар хоҳӣ, ки, намедонам, ронандаи ҳавопаймо шавӣ, ки мо надорем ронандаҳои ҳавопайморо дар кишвар, дар ин ҳолат, бале, ман тавсия метавонам рафтан ба кишварҳои аврупоӣ. Хуб, дигари саволҳо, марҳамат, дигари саволҳо. Аммо дар Душанбе яке аз замин марказҳо аст, ки ном дорад Мултикит, ва ҳавай равед бо ваё ва шояд ки ба шумо кӯмак расонад. Ва бале, акнун ин таблиғот нест, вале ба ҳар ҳол. Ака, шумо аз куҷои ТҶК ҳастед? Ман дар қариб чанд ҷои Тоҷикистон зиндагӣ кардам. Як 10 сол аввал дар ноҳияи Дарвоз зиндагӣ кардем ва баъдан ба ноҳияи Рӯдакӣ омадем. Ва бале, аз қариб аз як 10 соли дигар дар ноҳияи Рӯдакӣ зиндагӣ кардам ва 5 сол мешавад, ки аллакай дар кишварҳои аврупоӣ зиндагӣ дорам, дар Лаҳистон. Хоб, Ардашер бародар: барои омӯзиши забони англисӣ кор кардани тест муҳим аст? Не, ино тестҳо ҳама афсонаанд. Яъне тест, намедонам, баҳо, рафтани донишгоҳ, МБ, сару либос, инҳо ҳама беақлӣ аст. Ино як системае, ки баростӣ комилан маъное надорад. Барои забон омӯхтан ту ҳатто донишгоҳи забонҳо лозим нест, ту ҳатто рафтан лозим нест, намедонам, Оксфорд, Стенфорд. Айни замон, ҳамин 2024 да, ту аллакай ҳама чиза дорӣ. Ҳамин телефони мобили ту умуман ҳама чиз аст. Ту метавонӣ, ба гуфти ин дӯсти азиз ман, Дуолингоро истифода барӣ, ту метавонӣ, ки Чат GPT-ро истифода барӣ барои омӯхтани забонҳо, ту метавонӣ, ки рави Russian Chat Roulette, Ome TV, Omegle TV, бо мардум суҳбат кунӣ онлайн. Намедонам, ту метавонӣ дӯстони онлайнӣ ёбӣ, бо онҳо суҳбат кунӣ. Ту метавонӣ ҳатто донишгоҳ аз хонатон набаромада дохил шавӣ, донишгоҳи онлайнӣ, барномаҳои Zoom. Яъне барои баҳона бачаҳо, бисёр аз бачаҳо баҳона мекунанд. О, кадом савол буд? Як дақиқа. Саволи дӯсти азизи ма. Ака, саволи маро ҷавоб надоде. HO XHAO. Хоб, фаҳмидем. Баъдан, бародар, MacBook Pro 13 гир мешавад барои Python? Ман Мансур. Ам дӯсти меҳрубон, агар ки нав бошад, чаро не? Агар ки ҳамин 8 GB RAM дошта бошад, Core i5 бошад ё ки процессорш M1 чип бошад, бале, афсонавӣ аст, метавонӣ ки рави гирӣ. Аммо боз чанд бор ма дар ин бора бо ту суҳбат кардем ва ман тавсия додам, ки чӣ кун, чӣ ном дорад, навча харидорӣ кун, аммо 8 GB RAM минимум бошад ва ҳам процессори бақувваттар. Фарқе надорад, MacBook аст вай аз Lenovo аст, Sony аст, бренд муҳим нест, танҳо ҳамун оперативкаш муҳим аст ва бале, процессоруш. Хоб, 15 кас ба пахши мустақим мо пайваст шуданд ва сипос ба ҳар яки шумо. Лутфан саволҳои худтонро нависед. Касе ки мехоҳад бо ман суҳбат кунад, дар поён суроғаи телеграмии ман ҳастай ва шумо метавонед, ки бо ма дар Телеграм ворид шавед ва суҳбат кунед. Хоб, нарху наво Сунатулло, хоб, навиштааст, ки акаҷон, барои бухгалтериро соз ёд гирифтан чӣ программаро истифода барам? Баросӣ, ман худам бухгалтер нестам, аммо ман тавсия метиҳам, ки бисёртар Excel омӯз, чунки Excel умуман ҳамин ҳисобкитоба дар дохилаш дорад. Ва акнун вобаста аз он ки кадом ширкат ту пайваст мешавӣ. Ширкатҳое ҳастанд, ки ман баростӣ як ширкате ворид шуда будам ва бо дастаи савдо кор мекардам барои 2 моҳ. Онҳо, бале, барномаҳои лозимаеро доштанд, ки ҳама чиз аллакай автоматонӣ карда буданд барномасозо, ва ту танҳо ҳамун маълумотҳоро дохил мекардӣ дар дохили барнома, вай танҳо ҳамаро ҳисобкитоб кардан нишон медод. Ва ман тавсия метиҳам, ки бале, умуман математикаро зебо хон ва пас он барномаи Excel ёд гир, умуман чӣ гуна истифода бурдани веб-саҳифау браузеру, намедонам, Windowсу, умуман ҳамин чизҳоро ёд гир. Дар оянда ва ягон ширкате дам ворид шудӣ, аллакай тида осон меғалтад барномаи онҳоро омӯхтан. Хоб, дигар савол. Умедворам, ки ба дӯсти азизи ма Сунатулло ҷавоб додем. Ва дия дия навиштааст: чӣ хел бо Chat GPT дар Тоҷикистон кор кунем бепул? Барости, ман намедонам ина. Бисёре аз бачаҳо гуфтанд, ки дар Тоҷикистон айни замон фаъол нест Chat GPT ва шояд дар Русия ҳам фаъол набошад, аммо ман ки барости дар Душанбе зиндагӣ накардам ва ин гуна барномаҳоро аз унҷа кор накардам, ба ин маълумот надорам. Аз ту хоҳиш кардам, хоҳиш мешавад, ки як бор дар, бале, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё умуман дар YouTube, дар Stack Overflow пурс бо забони инглисӣ ё ки умуман бо забони русӣ, шояд ки ҷавоб таёбӣ. Хоб, камтар ина баландтар бар, не, ина дар инҷа гузорем ва пас он ин хел. Хоб, пас он окей, ана ин хел ва камтарак калон. Done, done, окей. Хоб, меравем ба дигари саволи дӯсти, ба дигари савол. Чанд забон медонед? Муваффақ бошед бародар. Сипос, дӯсти азиз Саид Аҳмад, шумо муваффақ бошед. Ва дигари савол: акаҷон, ман macOS писанд аст, барои ҳамин RAM SSD. Вау, агар ки ина гирӣ ку, вау, ин фантастикист, Мансур. Агар ки macOS бошад ва 16 GB RAM бошад, ин дигар дараҷа аст. Дигар савол аст аз дӯсти дигари ма, ки Саид Аҳмад гуфтанд. Муваффақ, шуморо муваффақ бошед. Ва чанд забон медонед? Ма акнун вобаста кадом дараҷаро гап занед, Ҳусейн. Ман медонам инглисиро ба дараҷаи фантастикӣ, яъне дараҷаи pro level, профессионали, касбӣ. Забони тоҷикиро тӯли якчанд соли охир омӯхтам ва фикр мекунам, ки айни замон метавонам, ки дар телевизионҳо, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман бо одамоне ки сару кор дорам бо ин забон, бале, яъне Суҳбат кунам забони тоҷикӣ. Тоҷикӣ, инглисӣ ма зеботар аст назар ба тоҷикӣ, аммо ман айни замон ҳаракат карда ки тоҷикиро омӯзам. Забони инглисӣ, забони тоҷикӣ. Анакнун омадем ба дигар забон, ки дар кишваре ки ман зиндагӣ мекунам, Ҷумҳурии Лаҳистон аст ва дар ин ҷа забони расмии лаҳистонист ва бо ин забон ба дараҷаи касбӣ суҳбат карда наметавонам, аммо ба дараҷаи он ки барои мисол равӣ, бо мардум суҳбат кунӣ, ягон дӯст ёбӣ, қаҳванӯшӣ равӣ, дар қади кӯча, умуман, яъне барои суҳбати худамон метавонам суҳбат кардан ин забонро ва боз забони испаниро низ ба ҳамин дараҷа. Аммо забони русиро низ медонам, аммо русӣ я тоже понимаю по-русски, но я никогда не был в России. Барои ҳамин забони русӣ ман он қадар ба дараҷаи касбиам нест, аммо барои худам медонам. Агар кози ман Москав равам, бо ҳама русҳо суҳбат карда метавонам, ин мушкилӣ нест. Аммо бале, яъне гирем русӣ, инглисӣ, тоҷикӣ, лаҳистонӣ, испанӣ, панҷ забон. Бале, акнун бо гуфтам, дараҷошо, дараҷошон каёнӣ нест, ин аз хотир набуред. Ва ман ҳар рӯз дар болои грамматикаом қариб дар як ҳафта як соатӣ мегузорум барои испанира. Айни замон филмҳо тамошо мекунам, умедворам ки бале, ин забона зебо мекунам. Аммо ба ҳар ҳол ҳамин аст дараҷао айни замон. Ба фикрам, ҷавобдон бояд. Нарху наво. Донишгоҳи молия мехонам, ин сол диплом мегирам. Ин зебост. Yes, муваффақият ба дӯсти ма Суннатулло барои хатм кардани донишгоҳи молия. Хоб, Ардашер бародар, шумо чӣ хел забони англисиҳо омӯхтед? Дӯсти азиз, ман аз кӯдакӣ, аз ҳамун синни 15-16 солагӣ, ки рӯз то бега дар дохили YouTube, Facebook, Google будам ва ин шабакаҳои иҷтимоӣ асбобҳое буд, ки мара инглисӣ нишон доданд. Ва бале, ҳамин буд яке аз сабабҳое, ки ман инглисиро омӯхтам ва ту ҳам ҳамин хел метавонӣ омӯхта. Ва баъд боз ман дар Душанбе якта кунҷи амрикоӣ аст, American Corner меган, ва дар ҳамун кунҷи амрикоӣ ман рафтам ва дар он ҷо бале, инглисӣ омӯхтам. Яъне унҷа ҳамун клубҳо доштанд, мавзӯи муайяна ҷамъоварӣ мекарданд ё ки интихоб мекарданд ва мо суҳбат мекардем. Ва бале, ҳамин хел буд ҳикояи ман омӯхтан. Рафтем ба дигари савол. Ҳусейн, 17 нафар шидем, ки дар пайи қадами ман. Yes, Ҳусейн, Ҳасан кани, Ҳусейн, Ҳасан кани, Ҳасан. Беҳтарин программа дар Play Market барои омӯзиши забони англисӣ Duolingo, 100%. Ин дӯсти азизи ман рост мегӯяд, беҳтарин барнома ин Duolingo аст ва манам Duolingo-ро истифода мебарам, на танҳо барои англисӣ, барои ҳама забонҳо қариб мисол истифода мебарам. О, баъд, бачаҳо, ҳозир шумо медонед, ки бисёр шумо забономӯз ҳастед ва аз шумо хоҳиш мекунем, ки тугмаи мақбул гузоред. Ма дар 2 ҳафтаи оянда ма як нақшае дорем, ки як там хеле database доштум, як базаи додаҳо, ба фикрам, ҳамин хеле дар Notion сохтагӣ ҳастам ва бо бачаҳо дар ҳайати ба хулоса омадем, ки ина ба ҳама бачаҳое, ки дӯстони ма ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ма тӯҳфа мекунам. Ва дар оянда ма як навор дига мекунем, ки чӣ тавр забон омӯхтам ё ки меомӯзам. Ҳамаи ҳамун тавсияҳо, вебсайфҳо, маълумотҳо, барномаҳо, ҳамаш дар дохили ҳамун базаи маълумотҳое, ки ман тӯли як 8 соли охир дар болои вай кор кардаму дорам, ба шумо ройгон медиҳам. Ва агар ки хостед, шумо меравед дар ҳамун Donation Alert, ба ман қаҳва харед. Аммо ба ростӣ, агар ки донишҷӯи камбағал бошӣ, ҳеҷ гап не, аз дӯсти онлайнӣ, аз дӯсти онлайният Ризо ба ту тӯҳфа. Танҳо тугмаи мақбул гузор, халос. Рафтем ба дигари суҳбат. Окей, раҳмат, ака, мефаҳмам. Бале, ташаккур, дӯсти меҳрубон Дядя, сипос барои фаҳмиш. Ардашер Майрамов бародар, агар хоҳем, ки забони англисиро мисли шумо омӯзем, чанд соат сарф кунем? Ҳар рӯз 10 соат барои 6 моҳ. Ин ҳамиқа гап. Ҳар рӯз 10 соат барои 6 моҳ, новобаста аз вазъияти зиндагӣ. Ҳар рӯз, новобаста аз вазъияти зиндагӣ. Хоб, дигарин суҳбате, ки дорад ин дӯсти ма: бародар, агар хоҳем, ки забони англисиро мисли шумо омӯзем, чанд соат сарф кунем дар рӯз? Ина гуфтем, 10 соат, 6 моҳ, ҳар рӯз, новобаста аз вазъияти зиндагӣ. Ҳамин кор метавонӣ. Агар тонистӣ, биё, ма ба ту қаҳва мехарам. Хоб, American Corner бепул аст, бародар? Бале, ройгон аст ва аз ҳамун тарафи амрикоиҳо аст дар Душанбе. Дар онҷо ҳам бачакҳои амрикоӣ, тоҷиконе, ки забони инглисиро зебо медонанд, як хеле боз курсҳои ройгони барномасозӣ доранд, чунки ин як ҳамин foundation аст, фаундатсия аст аз ин кишвар. Ва ба ростӣ ман ба шумо тавсия метавонам ин гуна чизҳоро рафта истифода бурдан дар кор. Вау, 18 кас тугмаи мақбул гузошт, ин фантастикист. Хоб, Ҳусейн навиштааст: Дядя, раҳмат барои совет. Бале, ташаккур мегӯем ба дядя. Давуд навиштааст: Бародар, кӯтоҳ карда дар бораи худат маълумот деҳ. Окей. Номи ман Ризо, Ризо Гуев. Ман хатмкардаи Донишгоҳи бонкии Ҷумҳурии Лаҳистон ҳамчун веб барномасоз. Ман мутахассиси IT. Тақрибан тӯли се, ин чаҳорум сол мешавад, ки фосилавӣ, ғоибона, аз анамин хоначаи худ набаромада, аз хона кор мекунам дар ширкатҳои гуногун, ҳам шартномаи озод, ҳам шартномаи меҳнатӣ. Ва пас он дар соли 2023 бошад, дар 1 сентябр ман ширкати худро сохтам, ки ном дорад IT Омӯз, ва ман дутои дигар ҳам муассис дорам ва дар дастаамон чор кас ҳастем айни замон. Ва бале, пас он ман боз видеоэҷодкор, ё ин ки на тоҷикон мегӯям блогер, ман эҷодкор ҳастам, мақола менависам дар вебсаҳифаам, ки ном дорад www.rizogev.com, ва забономӯзиро дӯст медорам: инглисӣ, русӣ, лаҳистонӣ, тоҷикӣ ва испаниро балад ҳастам ба дараҷае, ки дар боло гуфтам. Хоб, омӯзиш, илм, суҳбат бо дӯстони онлайнӣ, эҷод кардани наворҳо, умуман сохтани ширкат — ин орзуи ман аст ва буду хоҳад монд. Ва бароси ҳозир 1 миллионам дошта бошам, аз хоб мехезам, ҳамин коре ки ани замон дорам, ҳамонро анҷом медиҳам ва боз ширкат месозам. Ва ба фикрам, ҳамиқадр кифоят дар бораи ма, дур дарози бошид. Ва бале, кор карданро дӯст медорам, коре ки ба ман маъное дорад. Ва умедворам, ки ба Давуд ман маълумот додам. О, Генгстер: «Салом, ман Холид». Холид, шом бахайр, дӯсти меҳрубон, сипос барои пайваст шудан. Ва кадоме ки, вау, ин аллакай 20 кас шуд, ой, фантастикист! Хоҳиш мекунем, ки дӯстои меҳрубон тугмаи мақбула гузоред, то ки дигар бачаҳо ҳам фаҳманд аз пахши мустақими мо ва онҳо ҳам пайваст шаванд. Бурҳон Иззат: «Лайка задам». Сипос барои лайка задан. Монтр Ҳоҷи Ризо: «Шумо нағз, дуруст, ҳафта хуб гузашт?» Барости, Монтр Комбат, ҳама афсонавӣ буд ин ҳафта. Дирӯз барости зиёда аз 12 соат дар вебсаҳифаи www.itomuz.com вақт гузоштам ва қариб ки ҳамон фронтендро иваз кардам, тугмаҳояшро, дизайнашро, умуман як 12 соат вақт рафт. Аммо ман барости шодам, чунки лаззат бурдам аз он кор. Ва баъд боз баъд аз вай рафтем қаҳванӯшӣ бо дӯстам, бо дӯсти ҳиндустониям дар маркази шаҳри Бидгошт. Бале, ҳамин буд ҳафтаи ма. Ҳафтаи шумо чӣ хел буд? Чӣ кор кардед? Чӣ чизо омӯхтед? Чӣ кор, намедонам, шумо гап занед боз. Хоб, Ҳусейн Шейх навистааст, ки дар бораи забони барнома C# чӣ гуфта метавонед? Баростӣ, дар ин бора аз ман ягон чӣ напурсед, ман ягон чӣ намедонам дар бораи C#, чунки C# яке аз душвортарин забонҳои барномасозӣ аст, ки ман ҳатто ҳурбаи омӯхтани вайро накардам. Ва бале, бисёр бисёри баъд ба фикрам ба C# ҳамин хотираҳои хотира месозанд, ба мисли ин ҳамин RAM. Акнун то ҷое ки ман медонам, бароси ман ҳамаша намедонам. Фикр накунед, ки IT, мутахассиси IT гуфта ҳамаша бояд донад. Не, мисол, ҷо кибер амният ҳастай, зеҳни сунъӣ ҳастай, таҳриргари мобилӣ ҳастанд, яъне дигар намуди забонҳои барномасозӣ ҳаста, ки ман ҳамаи вайро намедонам. Хоб, Монтер Ком, Ҳусейн навиштааст, ки мо як группаи хуб шуда метавонем. Чаро не? Ма як аз мақсадҳои ман ҳамин аст, ки топ топ одамоне, ки ақл доранд, яъне мағнаи сар дар дохил доранд, донишманданд, забономӯзанд, ба мисли ман мехоҳанд забон омӯзанд, хоб, ширкат созанд, хоб, IT даоянд, маҳсулотҳои рақамӣ созанд, умуман як чизе барои ҷомеа созанд. Мақсади ман ҳамин аст. Ҳамин дар YouTube баростӣ ҳамин аст як аз мақсад, яъне бо баъд забонро эҳтиром кунанд, бо забони тоҷикӣ зебо нависанд. Ҳамин аст мақсади ман, дӯстои меҳрубон. Ва сипос ба Ҳусейн, ки бале, мехоҳад, ки як дастаи зебое созем. Ардашер: «Бародар, ба ин навор лайк монем, то ки одамони бисёр ба чат пайваст шаванд». Бале, сипос, дӯсти азиз Ардашер. C#, C++ ё ин ки Java? Java. Ман Javaро тавсия метиҳум, чунки Java то якчанд вақти охир бо Google ё ки дар ҳамун Android мардум метавонистанд код нависанд, ин замон Kotlin истифода мебаранд. Аммо Java бисёртар забони барномасозӣ ҳам сер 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 талабот аст дар бозори меҳнат. C#, C++ ҳам, маро нодуруст нафаҳмед, аммо акнун вобаста аз кадом, боз мегӯм, технология, кадом дар кадом соату истифода мебарӣ вайра. Хоб, умедворам, ки фаҳмидед. Камтарак об нӯшум, ки Ҳалқом қоқ шид. Сунатулло акаҷон, то диплома гирифтан ӯ намондай. Бухгалтерӣ мехонум, ҷавоби саволи якма гирифтум, то диплома нагирифтум, барои ҷои симкартахонада кор даромада, чӣ программаҳоро ёд гирем, чӣ хел ҷои симкартаҳоро дуром? Баросӣ ман намедонам. Шумо равед ҳамун ширкатҳои бузург бузурги кишвар, ба мисли Мегафону, Бабилону, Тиселу, ҳозир дар соле ки мо будем Билайн буд, аммо номҳо иваз шудааст, якчанд ширкатҳои нави мобилӣ шудааст. Дар он ҷа равед, ройгон ба онҳо кор кунед. Равед, гап занед, ки рӯз ба хайр, номи ман Сунатулло, ман мехоҳам, ки ба ширкати шумо ройгон барои 3 моҳ оянда кор кунам. Дар тӯли 3 моҳ агар шумо фикр кунед, ки ман ягон қимате ба ширкат наовардам, шумо метавонед тариқи автоматӣ шартномаи маро қатъ кунед. Аммо агар ки ман қимате овардам, бо ман шартномаи меҳнатӣ бандед. Тамом. Ҳамаи кордиҳандаҳо ин зебост. Мисол, манам кордиҳанда бошам, агар бинем, ки ҳамин одам тайёр аст, ки барои 3 моҳ оянда ройгон кор кунаду омӯзад ҳамун барномаҳои моро, ва пасон агар ки хизматрасонӣ биёрад, баъд маоши тием, ин афсонавист. На риски калона мегирад кордиҳанда, на риски калона мегири ту. Яъне ҳамун ширкатҳо рав, ҳамаша гап зан, CV зебо соз, аризата равон кун, гап зан, ки рӯз бахайр, номи ман Сунатулло, ман мехоҳам, ки комилан ройгон барои шуморо кор кунам барои 3 моҳ оянда. Ва ту ваъда метиҳем, ки аз якташ на якташ ба ту ҷои кор мегирад, метиҳанд. Ҳусейн, чӣ хел мақола нависиро оғоз кунем? О, дӯсти меҳрубон, аввал ба ту лозим аст вебсаҳифа созӣ. Вебсаҳифа осон аст, ҳамун вебсаҳифата гузоштан, аммо ту бояд хостинг харид, то ки ҳамун домента дошта бошӣ. Ба мисли Hostinger, ба мисли Akamai, ҳамин гуна хостинг планкҳо доранд, ё ки Cloudflare. Ва пас он ба тариқи WordPress ва ё ин ки умуман шояд ки худут код нависӣ ва вебсаҳифата созӣ ва дар интернет метавонӣ гузорӣ, ба мисли ма, ва мақола нависӣ. Осон аст. Ё ин ки дар ҳамун гир ҳозир дар телефони мобилият, ё ин ки дар барномаи Notion, ва ё ин ки умуман дар барномаи Notion, ки ман дорам, суроғаш дар поёни наворҳоям ҳаст, дар ҳамунҷа template и ма гузошта шудааст. Дар ҳамунҷа ворид шавед ва як duplicate кунед, нусхабардорӣ, ва дар ҳамунҷа як маконе аст барои навиштани мақолаам ва ҳамин истифода мебарӣ. Ва пас он агар вебсайтат ки фаъол шуд, метавонӣ, ки мақолота нашр кунӣ. Хоб, як Бурҳон навиштааст: ман як солаи забони англисиро хондаистам, ёд намегирам. Дӯсти меҳрубон, чунки шояд ки ту нодуруст хонда истодаӣ, шояд ки ту вақти кам гузошта истодаӣ, шояд ки ту як ҳафта мехонӣ. Come on, як сол, дар як сол агар ҳамин дӯсти меҳрубони ма Бурҳон, агар ки ҳар рӯз 8 соат, новобаста аз вазъияти зиндагӣ, рӯзи шанбе, якшанбе, рӯзи иди Қурбон, иди Рамазон, Наврӯз, соли нав, рӯзи зодрӯзат, рӯзи зодрӯзи бибикалонат, рӯзи зодрӯзи модарат, рӯзи зодрӯзи дӯстдухтари гузаштаат, дӯстдухтари имрӯзаат, фарқе надорад, ҳамун новобаста аз рӯз, вақти замон, агар ки ту 8 соат таҳсил кунӣ инглисӣ барои як сол, абача, биёи, хеле нагӯ, чаро не, ҳамаша меомӯзӣ. Мисол, ту, ман 100% бовар дорам, ки Бурҳон ин одами доно, боақл, донишманд аст. Ва агар ки ҳар рӯз агар 8 соатӣ гузорад, албатта ки меомӯзад. Ва як бача такрор модари дониш мегӯянд. Агар ки ҳар рӯз як са чанд бор такрор кардӣ, чаро намеомӯзӣ? Шояд ки ту методҳои омӯзиша намедонӣ. Аз ту хоҳиш мекунӣ, ки як чанд наворҳои ман карда будам дар бораи чӣ тавр ман забон меомӯзам, ҳаворро тамошо кунед. О, Довуд навиштааст: соли таваллудат чӣ? Соли таваллуди ман 2001. Ва бале, як моҳ пеш ман зодрӯз доштум. Ва бале, дар зодрӯзи ман 1 январи соли 2001 аст. Ва сипос ба одамо, вау, ки бисёр тугмаи мақбул гузоштанд. Бурҳон Иззат: ба шумо вори шахсон ниёз дорад кишвар. Бале, мо ҳам ба кишвар ниёз дорем. Фикр накунед, ки барои мисол мо дар тоҷикон бароси дар ҳама сайёранд, аммо ҳамун хуни мо дар ҳамун Тоҷикистон аст. Ва худо хоҳад, мо мехоҳем, ки дар инҷо бақувват шавем, омӯзем, калон шавем ва баргардем ба ватан. Ва баростӣ, ё ки умуман агар ки ман духтур бошам, албатта ки ман бармегардам. Худи ҳозир агар ки ман намедонам, ҳуқуқшинос бошум, одаме ки мада шахсан бояд дар Тоҷикистон бошад, ҳатман ки бояд ки мо бошем, чунки яъне ба мо барои мутахассисон ниёз дорад кишвар ва морам ба кишвар ниёз дорем. Аммо барномасоз бошӣ, баростӣ ту да лозим нест ай минтақаи зиндагӣ. Ту метавонӣ, ки барои мисол мара бинед, аз тамом дар аз маркази Аврупо 7000 километр дур ба маркази Осиё, Душанбе, Тоҷикистон, ва дӯстони онлайниам барости як чӣ чизе аз даст меояд анҷом дода истодам. Мисол, ҳам ба онҳо Чӣ тавр вақтро идора кардан мефаҳмонам, ҳам ба онҳо намедонам чӣ тавр ман забон омӯхтан, чанд соат чанд аз хоб хестану қаҳвано, ҳама чиза ман мегӯм ба онҳо. Ва ман фикр мекунам, ки дар ҳақиқат ки ин як фоидае мерасад ба ин гуна одамон, чунки мо ин гуна мундариҷоро надорем. Ба ростӣ касе нест дар интернет гап занад, ки ман пушаймонам, ки ин корро кардам ва ин корро накардам, яъне дар соҳаи тиҷорату илму намедонам омӯзишу донишгоҳ. Яъне мара бинед, ҳар як наворе ки ман мекунам, ин ҳикоя дар бораи ман аст. Ва бале, ба наздикӣ барномаи ма дар китобхон мебарояд ва равед тамошо кунед. Ва агар ки писандтон омад, хоҳиш мекунам, аз китобхон дар шаҳр нависед, ки Ризо Гиевро боз як бор дига даъват кун, ва баъд бо меравам ба китобхон. Монтер Комбат, мо ҳам хуб, ҳаво инҷа хунук. Ташаккури зиёд, бародар. Ман дар Дубай барои пул кор сарф шудани ҳам насиб. Ман як совет диҳам дар бораи Дубай, аммо ман бародари кор кӯшиш мекунам, ки барномасоз шавам. Баростӣ, дӯсти меҳрубон, акнун вобаста як синни солт аст. Агар шахсе бошӣ, ки зан дорӣ, фарзанд дорӣ, оила дорӣ ва умуман ҳамин хонагиётон ба ту ниёз доранд, то ки ту маблағ равон кунӣ, албатта ки ман ба ту тавсия дода наметавонам, чунки ман набудам дар вазъият. Барои мисол, шояд ки зиндагии ту дигар аст, шояд ки ту масъулиятҳои зиёдеро дорӣ ва ту бояд ки аз дунболи маблағ шавӣ айни замон. Аммо оҳиста кӯдаке бошед, ки 19, 18, 17, 20 сола, 21 дар донишгоҳ бошӣ, ту дар маблағ лозим нест айни замон. Бароси ту дар маблағ лозим нест, ту дар айни замон илм лозим аст, як зиндагии мардум иваз кардан лозим, як идея лозим аст, як маҳорат омӯхтан дар кор, як хизмат расонидан дар кор, як намедонам, як ҳунаре омӯзӣ, ки дар бозори меҳнат маъное дошта бошад. Фаҳмо? Ва ин аст тавсияи ман айни замон. Ва бале, нарав Дубай, Лаҳистон, Олмон, Амрико, Аврупо, Русия, нарав дуруни обилой дар синни соли ҷавонӣ худта бефоида масраф накуну. Орзуое ки ту дошти синни 16-солагӣ да, ки мехостӣ, ки намедонам, ҳуқуқшинос шавӣ, духтур шавӣ, барномасоз шавӣ, мехостӣ, ки Гугли тоҷикиро созӣ, мехостӣ, ки намедонам, ҷомеаро иваз кунӣ, намедонам, филм созӣ, мехостӣ, ки китоб нависӣ, инҳо аз байн мераванд, агар ки ту ҳозир равӣ дар ҳамун синни 19-солагӣ дар Русия дар дуруни облой ва бефоида гузаронӣ барои пули қалинга ҷамъ кардан ва хона дар пойтахт гирифтану мошин гирифтан, то ки дӯстонам фаҳманд, ки мара мошин дорам. Ин ҳамаш худнишондиҳӣ аст. Ту бояд аз замон аз дунболи илм шавӣ, илм. Монтер Комбат, шумо команда доред барои видео рост кардан? Не, барои видео рост кардан, аммо барои сарлавҳо бале, барои сарлавҳо ман барои омӯзиши забонҳо дорам. Ман беҳтарин забоншинос дорам дар дастаи айтиомӯз дорем, ки вай ҳам муассиси ман аст. Барости вай топ топ аст, ҳамин ҳама калимаҳои тоҷикиро медонад. Ва сипос ӯ ва боз дигари ҳам муассиси дигарам, ки вай ҳам барномасоз аст. Хеле вай бачаҳо ку, ман шодам, ки онҳоро ман ёфтам ва баростӣ ҳам забони тоҷикиро аз онҳо меомӯзам ва онҳо ба ман кӯмак мерасонанд дар интихоби сарлавҳо, дар интихоби мавзӯъ ва дар интихоби кам-кам ҳикояҳо. Аммо баростӣ таҳрири наворҳо, нақшабандӣ, анимейшн, ҳамашро худи ман анҷом медиҳам. Вале дар шабакаҳои иҷтимоӣ як бача ки дигарам ҳаст, ки дорем, таҷрибаомӯз дар айтиомӯз, ки вай наворро эҷод мекунад, ҳам якчанд навори охиронро вай аст дар Инстаграму Фейсбук инҳо да вай бача фаъол аст. Аммо шахсан худам дар Ютубам фаъоламу дар ягон ҷо дига фаъол нестам. Хоб, Гангстер, чӣ ба Инстаграм чӣ ба истифода намебарӣ барои пешрафти зуд хубай, зуд хубай? Дӯсти азиз, ман фикр мекунам, ки Инстаграм ин аз як рӯ баракат аст, аз як рӯ лаънат. Ва ман намехоҳам дар уҷа будан шахсан, яъне шахсан намехоҳам будан, аммо мо ҳастем дар уҷа. Хоҳиш мекунам, бачаҳо, дар Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тикток, дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ манро танҳо метавонед ёфта бо @rizogioev. Дигар агар номҳо бошад, ман нестам, қалбакиян. Танҳо ҳамин чӣ хеле дар Ютуб аст Ризогиев, дар онҷо ҳамон Ризогиев ҳастай. Ва айтиомӯзам, ширкате ки мо дорем, ки ном дорад айтиомӯз, ҳам дар Ютуб аст, ҳам дар Фейсбук аст, ҳам дар Инстаграм, дар Линкдин, дар ҳама ҷо ҳастай. Ва танҳо ман фаъол ҳастам дар, ман пеш мебарам танҳо Ютубро, ҳам дар айтиомӯз, ҳам дар Ризогиев. Аммо дар Инстаграму Тиктоку Фейсбук инҳоро мо бачаҳое ки дорем, ки онҳо дар ин соҳа ҳастанд, яъне мудири шабакаҳои иҷтимоӣ дорем, ки вай ҳамун наворҳоро мегузораду менависаду шарҳ. Ва бале, кам кам ман фаъол ҳастам дар Телеграм. Ва бале, Гангстер, мо фаъол ҳастем дар Инстаграм, аммо онро он қадар ба дараҷаи касбӣ намегирем, чунки ба мо он қадар лозим нест ани замон. Аммо дар оянда нақша аст, чунки уҷа бозори зебост. Хоб, дигари саволи қадар саволҳо зиёд омада имрӯз. Ин дӯстои онлайни ма имрӯз дар ҳаракати кайҳониянд. Имрӯз ҳама қаҳва нӯшидааст. Хоб, гангстер чӣ ба гуфтем, онҳо чӣ қимат? Ба онҳое ки интернет магазин доранд чӣ тавсия медиҳед? Тавсия медиҳем ки ин идеяи фантастикист. Ман ба шумо ваъда медиҳам ки интернет магазин зебост. Дигар корвон наравед, дигар садавод наравед, дигар ягон ҷо наравед. Охи ҳама чиз аз хона соза. Бачаҳо ҳамин мегарди дигар дар бозор рафта истода ки кӣ меояд мехарад. Ҳамин бозор аллакай бозори онлайнро истифода бар. Домен хар, вебсайфаи зебо соз, умуман курсота ба ҷаҳони онлайнӣ барор, умуман ба онлайн гузар. Чунки ин бозиро комилан иваз мекунад. Ҳар рӯз роҳкиро намекунӣ, корвон намеравӣ, саховат намеравӣ, сафина намеравӣ, то ки савдо кунӣ бозор маҳсулотота. Акун ҷа вобаста ба чӣ гуна маҳсулот дорӣ ту? Вай либосат, пӯшокат, чунки хӯрока ку вайрон мешавад. Аммо ҳатто ҳам хӯрока рамози мардум боркашонӣ мекунанд, то хоната мебаранд. Ва ин идея зебост, дӯсти меҳрубон. Ин идея аз соли 2050 аст, ин оянда аст. Ира ҳамин хел истифода, ҳамира ҳамин хел гир, рав то охир. Хоб, вақти духтарбозӣ нест, вақти лимомӯзӣ аст. Yes! Ҳазор раҳмат бародар, баъд мегиранд, корда ёд метиҳанд, симкартора мумкин бошад. Бале, метавонанд. Агар ҳар рӯз 2 соат вақт ҷудо кунам, ёд мегирам забонро. Бале, агар ҳар рӯз 2 соат вақт ҷудо кунӣ барои 6 моҳи оянда, бароси ман наметавонам тавсия додан ин гуна чизо. Яъне ба 2 соат кам аст, ин 2 соат кам аст. Ҳар рӯз 4 соат Инстаграм истифода набару, 4 соат забон омӯз. Яъне ин аст тавсияи ман. 4 соат ақаллан кун барои як 6 моҳи оянда, шояд ки тавонӣ ё шояд натавонӣ ҳам як таҷрибае мегирӣ. Ва бале, на ман дауман ман ҳар рӯз қариб 14 соат кор мекунам. 14 соат ман кор мекунам, аз 14 соат ҳамагӣ 6 соатш барои нонхӯрӣ аст, аз дигар як 8 соати дигаруш барои нон нест, вай барои ишқ аст, меҳр аст. Ин ҳамин наворҳои ман ройгонанд. Барои ҳамаро ҳаминҷо мегузорам то ки ворид шаванд тамошо кунанд, чунки ман дӯст медорам наворро эҷод кардана. Мисол ин ҳаловат мебарам, ин хобби ман аст, ё ки вебсайфа сохтана. Ва мо дар оянда албатта ман мехоҳам ки ба тиҷорат табдил диҳум, аммо агар табдилам нашавад парвое надорам. Ани замон ман ира мекунам, чунки ман дӯст медорам ира кардан. Ин ҳамин аст сабаб. Хоб, хоб, агар ӯ Амин чизе гуфт, ба фикрам Амин Амин бо ман забони хориҷӣ қарӣ аст ё ман забони хориҷӣ қарӣ бошам? Баростӣ акнун ту медониву забони хориҷӣ шумо бояд як намедонам як маслиҳате дошта бошед бо ҳамдигар. Акнун ояндаи кишвар дар дасти мо ҷавон аст. Албатта, акай Ризо, инчунин мо 20 нафар боз ҳам зиёд кардад. 100% дӯстои меҳрубон. Акнун ҳозир зиёда аз 30 кас тугмаи мақбул гузошт ва сипос ба ҳар яке онҳо. Вале ташаккур Ҳусейн барои суханони зебо. Дия ман 19 сола. Э ва, ту кӯдак ҳасти айни замон. Ками кӯдакони интернет ма баростӣ ҳайронам да. Чаро шумо да лозим аст айни замон маблағ, ман намедонам. Чӣ кор мекунед бая? Рав як илм омӯз ба ҷои хакум. Албатта, чӣ гуна ёфтани маблағ муҳим аст, аммо чӣ гуна ёфтани вай муҳим аст. Ту метавонӣ ки вай ғорат кунӣ, дуздӣ кунӣ, конкурс гузаронӣ, мардумро фиреб кунӣ, намедонам, дуруни сохтмонда кор кунӣ, барнома нависӣ, духтур бошӣ, ҷарроҳӣ кунӣ. Акнун инҷа вобаста чӣ хел ёфтани маблағ аст. Аммо бале, ма ба бачаҳои 18 сола тавсия метиҳам ки ягон тиҷорати зебо созед ва агар тиҷорат маблағ кор кунад, бале, ин зебо. Аммо агар ки ин маблағ аз корҳои сеюм дараҷа ёбӣ, барои мисол доставкаву боркашониву дуруни облой, ин кори хуб нест. Ба шарте ки албатта ки бо гуфтем ки зану кӯдакдор бошӣ ва касе аз ту вобаста бошад, ин кори хуб аст, ин ягон ҷои мушкил надорад. Муҳаммад ТВ, худо 100 сола шай. Шурам шумоам худо 101 сола шавед, аз ман 1 сол калонтар. Давуд, ман барномаи китобхона тамошо мекунам. Ман ҳам тамошо мекунам. Бароси ин барномаи писандидатарини ман аст. Хоб, Ҳусейн Каримов, не, шинос надорам, аммо бале, визаро чӣ хел гирифтем? Барои видео рост кардан азоб доштед. Бале, дӯстои меҳрубон, ҳам наворои маро бинед як бор. Ман ҳар як наворе ки эҷод мекунам, бароси ман ишқ, муҳаббат, меҳр, вақт, ҳама чизе ки ман дорум дар болои ва видео мегузорам. Яъне вай танҳо ҳам хеле ки ман телефони мобилиро дар дастам гирам ва гӯям ки рӯз бахайр дӯстони меҳрубон, не ин хел, бале ин хел. Рӯз бахайр дӯстони меҳрубон, номи ман Ризо ва ман вақтамро идора мекунам. Не, ман вай наворро эҷод мекунам бо мантиқ ва ҳар як калимаи вайро ман менависам дар рӯи коғаз ё ки дар барномаҳои Notion, то ки ба ростӣ як кори хубе кунем, яъне як чизе бошад ки маъное дошта бошад, танҳо мардума хоб набарад. Окей, Бурҳони Иззат, намешавад дар кишвар ютуби тоҷик созем ва бародар не, ҳаргиз мо ҳаргиз наметавонем бо ютуб рақобат кунем. Акнун чаро? Чунки ютуб ин ба ютуб бисёре аз одамон рақобат карданд ки натонистанд ғолиб шуданд. VMO-ро медонед? VMO аст дар Русия, ҳозир Russian Rutube аст. Бародар, бисёре аз ҳамин гуна платформаҳои бузурги видеои сайёра ҳастанд ки бо ютуб наметавонанд рақобат карда. Ютуб ин як платформае буд ки вақти муайянро дошт ва инвесторони бақувват дошт ки ва инвест карданд дар ин чиз ва айни замон ба касе имконият наметиҳад. Ҳей бародар, мешикананд дар Wall Street ва ё ҳар як барномасозони бақувват доранд, ҳар як ҳамаи ҳамин абрҳо, клауд, мисол серверҳое ки ва ё доранд, шаҳрномаҳое ки ва ё доранд, миллиардҳое ки ва ё доранд, ба якумш ки 99.99% фантастикӣ аст ин идея. Ба дуюмш ки мо танҳо як кор карда метавонем ба шарте ки дар кишвар умуман давлат ба як қонуне биёяд ки дигар истифода набаред ютуба. Аммо аз як рӯ метавонанд ки ҳуқуқи озодии баён аз байн баранд, аммо ба мисли чӣ хеле ки Чин кардааст ки вай аз Гуглу аз ҳама ин чизо безор аст. Дар Чин ҳозир Гугл кор намекунад, албатта ба VPN истифода мебарӣ, аммо маҳз барои ҳамин ҳамун WeChat-у ҳаминҳо машҳуртарин барномаҳои чинӣ ҳастанд. Дар ин ҳолат метавонӣ, аммо ба ростӣ осон нест ба YouTube рақобат кардан, умуман ба Google ҳам рақобат кардан. Гангстер, ҷои кор нест, IT омӯза, резюме фиристам. Метавонӣ фиристӣ, мо як бо резюме, ҳама метавонанд резюме фиристад, аммо мо бояд ки донем, бинем чӣ гуна маҳорат дорӣ ва дар кадом қисме аз ин лоиҳа ба мо кӯмак расонда метавонӣ. Ҳама дӯстои азиз, зиёда аз 20 кас ҳастед. Кадоме ки беҳтарин навореҷодкор бошад, мо айни замон ба ин гуна одамон ниёз дорем. Кадоме ки умуман ягон идея дорад дар ҳамин стартапи мо, мехоҳад пайваст шавад, хуш мекунам ба почтаи электронии ёзи ман менависам. admin@itomuz.com ба ман паём, ба мо паём равон кунед ва мо инро бо ҳамдастонамон мебинем ва бале, агар ки резюме шумо ба мо писанд омад, бале, ба шумо бале пайваст мешавем. Дар дастатон не, мо ба Python developer ниёз надорем, дӯсти азиз. Ҳусейн Каримов, дар ҳоли нагирифтаам, аммо ният дорам, мушкилӣ нест, визаи Дубай осон. Окей, окей. Томи Вирасчи, чи аст вай? Томи Вирсачи. Хоб, акам мехостам дар бораи маданияти Аврупо каме мегуфтед. Ман таваҷҷӯҳи хоса дорам ба онҳо, чунки хеле пешрафта ҳастанд ва оянда некбин мебошанд. Албатта, дӯсти меҳрубон, маҳз барои ҳамин ин кишварҳоро ба дараҷаи кайҳонӣ пеш бурд, чунки онҳо баъди ҳамун ҷанги дуюми ҷаҳон дарси бузургеро омӯхтанд, таърих дарси бузургеро ба онҳо омӯзонд ва ҳозир ҳама одамони хуб ҳастанд. Ҳатто Ҷопон ҳам ахмақтарин миллат буд дар ҳамун соли ҷанги дуюми ҷаҳон, бисёре аз одаморо ҳуҷум кард ва бале, аммо ҳозир Ҷопон яке аз кишварҳои пешрафта шуд. Баъд аз ҳамун Амрико равон кард рокетҳои худшона ва ба ростӣ таърих омӯзӣ, агар бисёр чизҳоро таърих ба ту меомӯзонанд ва одами хуб мешавӣ ва пешрафта мешавӣ, ба шарте ки омӯзӣ таърихро. Ва бале, акнун ман намегӯям ки Аврупо перфект аст ё ки комил аст ё ки афсонавист, мушкилиҳои худшонам доранд, аммо маданият дигар аст. Ба ростӣ ҳама эҳтиром доранд, ҳама туро қадр мекунанд, озодии баён аст, намедонам, ҳуқуқҳо дар ҷои аввал меистанд, яъне қонун дар ҷои аввал меистад, порадиҳӣ нест, умуман ҳама чи афсонавист. Ва бале, ягон саволҳои дақиқ дошта бошед, марҳамат навис ва ман албатта ҷавоб метиҳам вобаста ба Аврупо. Салом алейкум бародар, ягон роҳ ҳастае ки дар Варшава ҳам хонем ҳам кор кунем? Чаро не? Ба ростӣ Агар ки ҳамчун донишҷӯ биёй, ин зеботарин аст умуман дар ҳамин кишварҳои Аврупоӣ, хусусан дар Лаҳистон, чунки то 26 сола андоз намеспорӣ. Ман аз ина то 26 сола ҳастам, андоз дар давлат намеспорам, то ки 30 ҳазор евро дар як сол даромад наёрам. Ҳатто ман ширкат дорам, ки ширкати ман ҳозир ягон тангаи даромад наоварда истодааст айтиомӯз ва расман ширкати расмӣ аст дар ин кишвар ва ба ман 24 моҳ имконият доданд, то ки ман андоз наспорум, зуста наспорум. Ҳатто ман ҳуқуқшиносо дорам, ҳамкоро, ки бо онҳо мо ҳамкорӣ кардем ва дар ҳоле ки ширкат маблағ даромад наёрад, ба онҳо ҳам музди меҳнат пардохт намекунам аз инҷа. Ва ба ростӣ дар инҷа ҳама чи афсонавист дар ин соҳа агар гап занӣ. Маҳз барои ҳамин як сабабе ки ман дар инҷа истодум, Олмон нарафтум, дигар кишварҳо нарафтум, чунки ман инҷа писанд аст, маро инҷа қадр мекунанд ва ман дӯст медорам ин кишвар. Ҳама чиза ба мара дод инҷа аст, диплом дод, забон дод, намедонам, маҳорат дод, илм дод. Албатта ки ман худам ҳаракат кардам ва албатта ки сипос аввалин ба бародаронам, ба хонаву ба Тоҷикистону ба кишвару ба мактабу ба модару ба ин. Аммо дигар ин ки баъди ҳамин 5 соли охир дар инҷа ман бисёр чи омӯхтум ва ба ростӣ бале, ман шодам аз ин. Ва бале, донишҷӯ ки боша, ҳар дуяшро карда метавонӣ. Ба фикрам, сабаби пешравии Аврупо ин дар эҳё, яъне ренессанс мебошад. Дар эҳё. Бале, инҳо боз мегӯм, ки инҳо ҳар як ҳамун идеяе ки ҳаст қадр мекунанд ва инвест мекунанд ва ба ростӣ ҳама одамо илм меомӯзанд, ҳама китоб мехонад. Дар ҳамин автобусҳо меравӣ, дар трамвайҳо меравӣ, хонумон, намедонам, хонумони калонсол, бибиҳо, ҳама ба ростӣ дар дасташ китоб аст ва китоб мехонад ва ин сабаб аст, ки мардум, албатта ки насли навам ҳозир ҳама вобаста аст ба шабакаҳои иҷтимоиву одатҳои бадам доранд, аммо ба ростӣ дар соҳаи илм зебоанд. Хоб, ин саволи стрими пешагӣ: чӣ хел қатъи хейтерҳо муносибат доред, хуб ё бад? Ба ростӣ ман хейтерҳоро дӯст медорам. Маро бад мебинанд, чунки ма ду намуди, ма се намуди нақша мебозум. Дар пахши мустақим дигар хел нақш дорам ма, дар наворҳои ютубии ма дигар хел нақш аст, дар наворҳои вебномаи айтиомӯз дигар нақш аст. Чунки ма, бародар, дӯстои меҳрубон, ман санъаткор ҳастам. Хоб, дар ҳамин ютуб ман санъаткор ҳастам ба мисли дигарҳо, ман эҷодкор ҳастам, аммо дар шахс шахсияти ман комилан дигар одам аст. Дар ютуб ту мебинӣ, ту бояд худ ёзи Python омӯзӣ, қаҳва бояд нӯшӣ, бояд устод равон, тугмаи маъқула зер кун, алгоритма ҳак кун. Яъне ин чиза ман гапҳо мезанам, ки ҳамун тамошобин хобаш набарад. Яъне дар лексияҳо вақте меравӣ, дар лексияҳои донишгоҳ, яке профессорҳо хоб дар дарси ё хобат мебарад, аммо яке муаллимо чунон дарс мегӯянд, ки ту роҳат мебарӣ. А бармегардем ба Ризо Гиев. Дар он ҷо ба ростӣ ман аз хобам мехезам, телефони мобилро мегирам ва навор мекунам. Ҳамин аз зиндагии ман. Хоб, намедонам, мӯи сарам паст нест, ҳамун мӯи сари зебо надорам, навор мекунам, мегузорам, чунки ин ҳақиқии ман аст. На ин ки ба мисли дигарҳо рафта то мӯи сари зебо накунанд, намедонам, то либосҳои фасон напӯшанд, баъд дар навор нестанд. Не, ман одаме ҳастам, ки ман ҳаваскор ҳастам, ман эҷодкори касбӣ нестам, ман ин касби ман нест, ин маҳорати ман нест, ман мутахассиси айти ҳастам. Ман ин дар ютуб ҳастам, чунки ман дӯст медорам ин кора кардан ва ин наворҳои ман ҳамашон ҳақиқӣ ҳастанд, эҷод аз зиндагии ман аст. Ва барои ҳамин маро бад мебинанд, чунки мегӯяд, ки акай Ризо, намедонам, мӯи сарат безеб аст, акай Ризо, либосат безеб аст, акай Ризо, чим чӣ хеле суҳбат мекунӣ, акай Ризо, гапзанита бин, акай Ризо, девонаи ҳушёрӣ, яъне чизҳое мегӯянд. Ман ба ростӣ ман парвое надорам ба онҳо, аммо ман лаззат мебарам аз ин чиз, чунки агар ки инҳо набошанд, ман калон намешавам. Ва сипос ба хейтерҳо. Ман вақти дарсомӯзӣ бисёр монда мешавам, шумо чӣ? Марам чӣ, дар сохтмон монда намешавӣ, Ҳусейн? Дар суҳбати бисёр кардан монда мешавӣ, дар хӯрдани бисёр монда мешавӣ, дар рақсидани бисёр монда мешавӣ, дар хоб рафтани бисёрам монда мешавӣ, дар ҳама чӣ монда мешавӣ. Аммо ту бояд интихоб кунӣ кадом монда шиданро. Ту метавонӣ ки бисёр таҳсил кунӣ ва монда шавӣ, ту метавонӣ бисёр рақс кунӣ ва монда шавӣ, ту метавонӣ бисёр суҳбат кунӣ. Кадом ҷиҳат интихоб дорӣ? Интихоби ту аст. Ту метавонӣ ки бо дӯстони гӯшчапарат рави рӯз то бегоҳ Бале, суҳбатҳое кунӣ, ки баросӣ ба ту фоидае надорад ва монда мешавӣ. Ва ин интихоби ту аст, кадомша интихоб мекунӣ монда шидана. Ва албатта, ин маъно надорад, ки ту бояд дигар таҳсил накунӣ. Ҳама монда мешавад, мара монда мешавам. Барои ҳамин хоб зиёд рафтан кор. Барои ҳамин, агар ки хоҳӣ кам монда шавӣ, аз рӯи биёгирем, илмӣ гап занем, ҳар рӯз 9 соат хоб кун ва баросӣ майнаи сарат бисёртар маълумотро мегирад. Ва хӯроки зебо хӯр, питса нахар. Агар ки дар хона набошӣ, дар хонатон набошӣ, чунки агар дар хонатон бошӣ, ман бовар дорам, ки модарат беҳтарин хӯрокҳоро омода мекунад. Аммо агар ки дар хонатон набошӣ, хӯрокҳои зебо соз, то ки, бале, то ки хӯрокҳои хуби серғизо хӯрӣ. Ака, барои оқилу доно шудан бояд акнун, дӯсти меҳрубон, амин омӯхтани илм на танҳо яке аз роҳош албатта китоб хондан аст, аммо ин яке аз асоситарин роҳ нест. Мардум метавонанд курс тамошо кунанд, доно шаванд ё ки илм омӯзанд. Мардум метавонанд видео тамошо карда доно шаванд, подкаст гӯш карда илм омӯзанд, якчанд чизо ҳастай. Аммо ман худум ҳар рӯз, барости ин одати ман аст, ҳар субҳ ман қариб 40 дақиқа, 30 дақиқа китоб мехонам. Агар ки субҳ натонистам хонда, шом китоб мехонам, чунки ин барои ҳамун роҳат, роҳати ё ки истироҳати майнаи сари ман аст. Хоб, мехоҳам, бобоҷон, мехоҳам мисли, мехоҳам ба мисли Аврупо азоб кашидагием. Мо ҳам мисли Аврупо чиба бас бас? Чунки, дӯсти меҳрубон, на ин аст, ки ина мо бар ин одамон ба мисли ма бар ин бачаҳо зиёд ҳастанд. Мисол, барномаи китобхона бинед, бузургтарин барнома аст, ки топ топ мутахассисон, ин ҳамин Азимҷон Азимӣ, хоб, Абдулло, инҳо одамоне ҳастанд, ки барости ширкатҳои бузурги кишварро сохтанд дар Осиёи Марказӣ. Онҳо миллион дар суратҳисоб доранд, онҳо таҷрибаи зиёди корӣ доранд, илмӣ доранд, китобҳои зиёд хонданд. Онҳоро касе гӯш намекунад, яъне аз 20 000 одам зиёд касе вайро тамошо намекунад. Аммо як кас як касе дашном кунад, агар, вай ба миллион меравад. Барои ҳамин тавсия ман аст, ки ин гуна одаморо мо бояд бисёр тамошо кунему дастгирӣ кунем, то ки мо ҷомеаи бузурги зебову китобхону боақлу донову экономикаи бақувват дошта бошем ва дигар бас кунем дигарора ҳар гап гуфтан. Ва ё гине, пахши мустақимара бинед, дар аввал зиёда аз 30 кас пайваст шуд, 31 тугмаи мақбул гирифтем, аммо ҳозир 11 кас монд, чунки суханони ма ба онҳо фоидае шояд ки надорад ё шояд ки умуман, намедонам, қимате надод ва рафтанд. Ва чӣ фикр мекунӣ, ки суханони бачаҳое, ки дар китобхон гап мезананд, қимат наметиҳад? Вай метиҳад қимат, аммо бароси мардум, намедонам, қабул намекунад, намедонам чаро. Шояд ки мо дигар роҳро омӯзем, аммо ман умедворам, ки насли нав, ин насле ки мо дорем, синни 18, 17 сола, инҳо метавонанд, ки ин чиз омӯзанд. Хоб, оё мо метавонем забонро ба бе грамматика дигар чӣ? Хоб, Mortal Kombat, чанд сол боз қурубтоб нахӯрдед? Ба ростӣ ман намедонам чанд сол шид, 5 сол мешавад. Ҳатто соли 2022 ҳам рафтем, қурутоб нанага, ош хӯрдем. Қурутоб 5 сол, дӯсти азиз. Қурутоба ёд кардем. Бале, қурутоб 5 сол. Метавонем ҳамсӯҳбат шавем? Чаро не? Дар ҳамин поён ма суроға гузоштагим, дар поёни ҳамин навор бинед, пахши мустақим суроға аст, ва дар ҳамон суроға ворид шавед, телеграми ман аст, дар онҷо занг занед ва ман гӯш мекунам суханҳои шуморо. Oh, I'm sorry, English conversation. I'm sorry, buddy. Let me just read your first question, bro. I'm sorry, man. What was his first question? I saw it, I read it, I forgot it. Let me read it one more time. Let me read it again. Bro, where was your first question, bro? I can't see it. Oh my God. Sorry, man. English conversation. I'm sorry. I saw your first. How long I need to learn Python? Honestly, you need 6 months or 100 days of code. If you code for 100 days every day for 8 hours, I think you will learn it. 100 days of code. English speaker countries, they do have this kind of like English speaker teachers, they do have this kind of challenges. So I would suggest you to code for 100 days, every single day for 100 days. Just code and you'll be fine. And why you are not make video about Python and I want to learn Python? Of course, man. I literally told, I wrote a post about it that I don't have a time right now. But in the future, maybe in the next 2 months, I'll be back. I will make, I will keep making the Python because currently we are working on the website. We are working on our website and it takes a lot of time and energy. Of course, we will learn it together. Don't worry about it, bro. خب دیگر سوال ها، دوست عزیز، دیگر سوال ها. در ما انتظار هستم کسی که میخواد که در تلگرام با ما صحبت کند. Okay، علامت سوال زنگ زد. خب خب دوستی عزیز، علامت سوال کنی گپ زده، گپ زنیم. سلام. سلام، آوازه ما میروم؟ شما بخیر رضا. شما بخیر. بله. چه شما؟ میخواستم یک چند سوال ها شما دیام. شکر خدا. میخواستم یک چند سوال ها با شما دیام تا که به من الهام دیاد که از دنبال IT شوم و پیشروی خود را داشته باشم. آیا هست یگان سخنهای جالبه که در دل من ذوق عطا میکند تا که من زیادتر به IT روم؟ اما اگر که این خیلی باش، این تو اگر این خیلی انسان باشی و تو هر روز یک سخنگوی جالب لازم است و تو لازم است که ریزا هر روز هر صبح بیاد گفت زند که دوستی ما باید امروز Python آموزد. یعنی سخنهای بله، سخنها میتونن که دل مردم آب کنند، سخنها میتونن که مردم با گریه بیارن، سخنها میتونن که زندگی بسیار آدم را عوض کنند، اما براستی تنها با سخن تا یگان جا نمیروی. همین شعرها تو ما را به یگان جا نمیبرد. اما توصیه من این است که تو باید اول امتحان کنی یک چند ساحه تکنولوژی را. راو نمیدونم آموز برنامه سازی رو، وب برنامه سازی رو، راو آموز تهیه‌گری موبیلی رو، راو designer شو، راو نمیدونم کیبر امنیت آموز، راو لینوکس آموز، راو کلی لینوکس آموز، راو درباره سرورها و IP address ها و نمیدونم هجوم های کیبری و Hack The Box و یک چند چیز رو امتحان کن و بعد تو میفهمی. یعنی از من نمیتونم گفت که دوستی ما تو باید همین کار کنی موفق میشوی، چون که تو دیگر آدم هستی، خدا را دیگر خیر آفرید، مرا دیگر خیر آفرید و ما و تو فرقیت ها داریم، تحفه های گوناگون داریم و باید که ما هم تحفه هامون کابیم و یابیم استفاده بریم. بعد تو باید کابی در کدام ساعت تو زور هستی، در کدام ساعت زور هستی. درست. همین Network Plus و همینا برای چی لازم است در جاده هکر شدن و کیبر امنیت؟ دوست عزیز، نگاه Plus و بله، Network Plus این زمان هم چم network یعنی شبکه، عموما هم اینترنت خود شبکه است. یک چند کامپیوتر پیوست میشن و یک شبکه را تشکیل میدن. ما میگیم اینترنت، یعنی اینترنت چک کوتاه. یک چند کامپیوتر با هم دیگر پیوست میشوند و آنها یک شبکه رو تشکیل میدن که ما آن رو میگوییم اینترنت. و وقتی که تو آموخت درباره شبکه ها، چگونه TCP IP کار میکنند، چگونه معلومات ها میروند و چگونه همین سراغ های اینترنتی کار میکنند، الکی تو میدونی چی گپ است در اینترنت. تو الکی میدونی که چگونه هجوم کیبری را حمایه کنی، تو میدونی که چگونه یک کس از یک شرکت بزرگ از غارت های آدمان بد حمایه کنی. و همین Network Plus این certificate است که از شرکت CompTIA ساخته شده است و این به تو یاری میرساند تا که همین گونه معلومات رو آموزی، معلومات را گیری. اول اول پس از آن که Network Plus روی، تو رو آموز درباره A Plus. A Plus اول آغاز میکنه چگونه کامپیوتر ساختن، یعنی کامپیوتر عادی ساختن، چی از کامپیوترها، برای چی ما استفاده میبریم و ویندوز چه استفاده بریم، درباره cloud. حاضر هم مردم به ابر رفته ایستادن. حاضر ببین آمازون، Azure، Akamai، اینها همه به ابر میروند و یعنی توصیه من همین است. ابر به طریق همین networking است. این گونه آدمان رو زیر مهندسان ابری نیاز دارد. بازار مهنت به این گونه آدمان نیاز دارد و توصیه من همین است که تو باید که بله، از دنبال آموختن همین certificate ها شوی با زبان انگلیسی. اما در آینده یک از نقشه‌های من تا آخر سال همین است که همین certificate ها را با زبان تاجیکی سازم و در همین IT آموز گذارم برای همه نسل آینده. بهترین. و شما یگان معلومات درباره design و فتوشاپ و Adobe Illustrator و غیره یگان معلومات دارید؟ آیا در بازار تاجیکستان رقابت هست درباره designer؟ و سوال دیگر این است که وب صفحه شما رو، IT آموز رو Дизайнаш ба воситаи графикӣ мешавад, яъне бо Фотошоп дизайн карда мешавад ё ки бо истифода аз HTML ва CSS? Хоб, яъне вебсайфаи мо ин тугмаҳо дорад, вай кор мекунад, код аст рафтагӣ дар онҷа. Аммо вая ман худам дизайн, ман худам темплейтҳое ки ҳастанд, вайёро гирифта ман худам иваз кардам, яъне иваз карда, илова карда ҷои нолозимаш. Яъне дизайни мо худам ҳамин рафт дар Figma. Figma-ро як бор бин, аллакай барномасозони инглисӣ бисёр ҳамин гуна дизайнҳо доранд тайёр, open source, кушода асос ба ту, ва ту вайёро мегириву иловаҳо месозӣ, илова мекунӣ. Яъне аз нол вай намесозиву, яъне ҳамун чизҳои худат аз инҷа гирифта, аз инҷа гирифта илова мекунӣ. Айни замон ман интизор нестам, ки дӯсти онлайни ман ҳама чиз аз нол созад. Ҳозир дигар мо даври 2015 нестем, 2008 нестем мо. Айни замон вебсайтҳо зиёданд, ба мисли Wiki, ба мисли WordPress, ба мисли Elementor. Инҳо аллакай ба ту омода кардан, тайёр, ки drag and drop карда дизайн кунӣ. Ба ту танҳо инҷа муҳим аст, чӣ гуна ҳамун фикр мекунӣ, imagine, яъне андеша дорӣ ва дар болои анамин асбобҳо мегузорӣ. Мисол, ман медонам, ки як духтаракера ман медонам, ки дар ҳақиқати зебо дизайн мекунад, аммо вай наметавонад истифода бурдан барномаҳоро, вай дар рӯи коғаз дизайн мекунад. Ман ҳозир мегӯям, ки як барномаро дизайн кун, ва мегирад, як тараф дизайн мекунад, вай дар рӯи коғаз менависад ба қаламу ручка. А вая кори ту барномасоз аст, ки вая ба HTML, CSS нависӣ. Аммо айни замон ман тавсия наметавонам, ки HTML, CSS рафт дигар, чунки аллакай дигар, мисол, website builder ҳо ҳастае, ки метавонанд ин чиза анҷом диҳанд, ва ту вая танҳо мегириву андешата месозӣ. Мисол, ҳам вебсайтҳои мара, вебсайтҳои моро як бор бинед, itomuz.com ва rizogiev.com, ҳамаро дизайнашо ман худам кардагим. Ма аз инҷа, аз уҷа, ChatGPT, Figma, аз YouTube, аз интернет, аз Stack Overflow, аз ҳама ҷо якҷоя карда ма як дизайн сохтум. Мисол, ма камтар аз Алиф гирифтум дуздӣ карда, аз Фейсбук гирифтум дуздӣ карда, аз фонти як ширкати дӯстдоштаи дигарам гирифта, дуздӣ карда, ҳамонҳоро, ҳамун color, рангошона якҷоя карда, ма аз худ насохтум. Ҳозир мегӯянд, не, айтиомӯз, касе парворо надорад, ки ту аз куҷо гирифтӣ. Ҳама ҳозир ҳама чиз ғорат аст, ҳатто сарояндаҳо мусиқии дигарро мегиранд, дуздӣ мекунанд ва ёро ковер мекунанд. Наворҳои ман ҳамашон 100% аз ман нест. Ман наворҳоро аз наворҳои англисҳо мегирам, ба забони тоҷик карда, аз зиндагии худ ворид карда. Яъне ту бояд донӣ, чӣ тавр дуздӣ мекунӣ ҳамин маҳоратҳоро, аммо дар дараҷаи қонун. Яъне ту наметавонӣ рафта ягон вебсайфаи, барои мисол, Алиф ҳам хеле гириву биёрӣ, аз худта созӣ, чунки вай аллакай license ай, вай калид дорад ва туро метавонад ба суд диҳанд. Яъне ҳамаи қонунҳо ҳимоя шудаанд, ҳуқуқҳои муаллифӣ. Аморам ҳуқуқҳои муаллифӣ дорем, ва пагоҳ ту наметавонӣ, ки вебсайфаи моро, бале, дуздӣ кунӣ, чунки туро мо ба суд метиҳем барои кора кардан. Ва бале, яъне ин аст тавсияи ман: дизайнер шав, аммо ба шарте, ки дар ин ҷа ягон фикрҳои зебое бошад. Беҳтарин. Оё имконаш ҳаст, ки мантиқи сунъӣ ҷои дизайнерҳоро бигирад? Оё имконият дорад ин ё не? Ҳозир бале. Дар чанд соли оянда? Не, 100% намегирад. Мантиқи сунъӣ 100% ҷои ҳамаи ҳар намегирад, ҷои дизайн, чунки ба ҳар ҳол ҳозир чикале ҳозир ма ба шумо нишон медиҳам. Ҳамин вебсайтҳои айтиомӯза агар ки бинед, ҳамун бобоҳакҳое, ки дар ҳамун ҷо ҳасту ҳамин ҳама ино ман накардам ба дастум. Ман асбобҳои лозимаро ман не, мо дастаи мода, дигар ҳаммуассисони мо, онҳо ҳамин асбобҳоро месозанд, гап мезананд, зеҳни сунъӣ ба мо месозад, метиҳад. Ҳозир баростӣ, агар ки ту тавони ин гуна асбобҳоро истифода бурдан, зеҳни сунъӣ, Ҷомла, ба дӯсти онлайни ма Муҳаммад, инҳоро агар ҳама инҳоро сози, агар яъне тавони истифода бурдан, ту аллакай дар бозор топӣ, ҳама туро ба ҷои кор мегирад. Аммо агар ки ту натавонӣ, яъне ту ба касе лозим нестӣ, ҳамун Чат GPT кори туро анҷом метиҳад. Оё дар бораи ҳаёти шахсии Ризо Гиёев савол дода метавонам ё не? Бале, метавонӣ савол додан, чаро не? То кадом дараҷа шумо одами мазҳабӣ ҳастед? Мазҳабӣ? Яъне диниро дар назар дорам. Намедонам, ин саволҳо, ин саволҳое ҳастанд, ки шахсӣ ҳастанд, ва ба ҳамин савола ман агар ҷавоб диҳам, агар ман медонам, ки бисёре аз мардум ин чиза дигар хел мефаҳмаду шояд ки дар байни онҳо як намедонам, бадбиние шавад. Барои ҳамин ман ба худам ваъда додагиюм, ки ду саволҳоро ҷавоб наметиҳам. Якте аз инҳо дин аст, дигараш сиёсат, чунки ҳарди ҳамин мавзӯъ ба ма рабте надорад. Ман на мутахассиси дин даюм, ман на мутахассиси сиёсат. Яъне ма барои мисол дар дин мо бисёр одамон дорем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ки мисол одамони доно, донишманд, китобнавис, китобдон. Яъне ин гуна саволҳоро бале аз онҳо пурсед. Ва баргардем ба саволтон, ман ҷавоб метиҳам кӯтоҳ, ки ман дар бораи эътиқоди бовари худ, чунки ман медонам ки ман бовар дорам, албатта агар занем ба Худо ягона, албатта ман ба Худо ягона бовар дорам, аммо ба динам, яъне албатта ки ҳамин мусулмон гуфта кира мегӯянд? Одамеро ки яктопараст аст, ба Худо ягона бовар дорад. Ман ягон пучоқи семичкара Худо намегӯям албатта. Аммо гап зане ки барои мисол 5 вақт намоз хондану рӯзаву рӯза гирифтану инҳоро ман ҷавоб наметиҳам, чунки агар ҷавоб тиҳам, агар ҷавоб бугӯм ки ҳо ман 5 вақт намоз мехонам, мардумам шояд ки бо баҳона мекобад ки шояд ки ман нахонам, ва агар бугӯм ки намехонам, бо ба ҳар ҳол ба ё мара мегӯянд. Ва ман ҷавоб мегӯям ки ин саволҳое ҳастанд ки шахсӣ ҳастанд ва ба ҳар як одам шахсан ба худи вай рабт дорад ва вай бояд ина дар дохили худаш гап занад, чунки вай медонаду Худо, яъне ҳамон одаме ки моро, одам не, ҳамун қуввае ки моро сохту ба дунё сохту, сайёраи замина сохту, ва мо вай мегӯем Худо офаридгор. Ва бале, яъне тавсияи ман ин аст ки ин саволҳоро албатта пурсӣ аз дӯстон, ягон ҷои мушкил надорад, аммо дар телевизион, дар ҷои кор, дар пахшҳои мустақим ин саволҳоро пурсидан ба якумш ки кори хуб нест, чунки боз гуфтам ки ин саволҳои хеле ҳассос ҳастанд. Мардум бовари сахт доранд ба дин ва манам эҳтиром дорам ба бовари онҳо. Ҳар як одам бовар дорад ва ӯ бовари ба эҳтиёт кунӣ. Мисол ҳозир як гап мезанӣ дар бораи дин, аллакай пагоҳ мебинӣ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур шудӣ, чунки турам беимону бевиҷдону кофиру бедин ва ҳама чӣ мебароранд. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки дӯстои онлайне ки ман ҳастам дар инҷа, аз шумо хоҳиш мекунам ки мо дар инҷа баҳсҳо мекунем дар бораи умуман технология, IT, илм, омӯзиш, инҳо ва саволҳое ки умуман шахсӣ ҳастанд, ба дин ҳастанд, ба сиёсат ҳастанд, ба ман рабте надоранд ва ман парвое надорам ба инҳо ва ман ба инҳо ҷавобам наметиҳам, чунки ба зиндагии шахсии ман агар ҳаминҳоро ҷавоб тиҳам, ман мутахассиси ин нестам ва ман бале фикр мекунам ки танҳо ман намехоҳам ки барои дин шида, барои сиёсат шида, барои маблағ шида, барои инҳо шида мардум аз ман дур шаванд ё ки барои ман дӯстӣ кунанд. Ман мехоҳам шумо танҳо мара дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ танҳо бо ман дӯст бошед, барое ки наворҳои зебо эҷод мекунам, барое ки шумо як қимате мегиред, як маълумоте мегиред, яъне барои ман будан. Хоб, ва умедворам ки шумо фаҳмидед мара. Ман ҷавоби худро гирифтам. Аз сайтҳои фрилансерӣ кадомашро тавсия медиҳед? Кадомаш хубтар аст? Ман ҳамин тавр гумон мекунам ки шумо бисёре аз сайтҳоро дида баромадагӣ ҳастед. Барои сайтҳои фрилансерӣ дар онҷа рақобат зиёд аст, ба мисли Fiverr ва Upwork. Ин дута сайте ҳастанд ки рақобат зиёд аст. Ҳиндустониҳо ва покистониҳо уҷара гирифтагианд. Ва агар дӯсти азизи ма ки ҳозир бо ман суҳбат дорад, агар ки рақобатпазир бошад ба вайҳо, Fiverr равад. Fiverr беҳтарин ҷо аст, агар ки тавони дизайн карда ба мардум, намедонам, тавоне ки вебсайфа созӣ, рав ба Fiverr. Аммо бояд донӣ ки осон нест муштарӣ гирифтан. Ин дурӯғ аз дар YouTube ҳар кас ҳар чӣ мега, аммо осон нест дар асл муштарӣ гирифтан. Ба барои ҳамин ма бале, яъне тавсиям ин аст, тавсия. Ҳозир пеш аз он ки бале ба дигар саволи шумо равем, аз чатам як бор омӯзем. Хоб, Муҳаммад навиштааст: хоб, баҳс дар бораи IT аст, чаро чунин савол медиҳед? Ҳамфикрам, чаро аз мутахассиси IT намоз мехонӣ мепурсем? Бале, сипос дӯстои меҳрубон барои фаҳмӣ. Ин дӯсти мара шояд писанд, яъне шавқовар будааст ва пурсидааст ва умедворам ки ҷавоб гирифтӣ ба ин савол. Не, ҷавоб гирифтӣ ё ки нагирифтӣ? Ман ҷавоби худро гирифтагӣ ва дар аввал иҷозатам пурсидам. Бале, 100%. Метавонам ё не? Бале, бале, боз мегӯям ки ба манам ҷавоб додам. Ва бале, ба дигар савол, ба дигар савол, дӯсти азиз. Овози ман намераванд? Навбати ман аст. Бале, бале. Номтон намедонам, ча номтон? Номтон чист? Муборакшо. Муборакшо. О, Муборакшо, якчанд бор ту дар шаҳрҳои ман менависӣ дар бораи Notion. Ман барномаи Notion аллакай сохтам. Рафти истифода бурдӣ ё ки не? Не, дигар фурсатам нашид, агар ба ростӣ гӯем. Хулоса, ҳоло фаҳмидан мехоҳам ки дар ҳамин сайтҳои фрилансерӣ рафти кор чӣ хел мегузарад, яъне барои ҷалб кардани муштарӣ чӣ бояд кард ва чӣ намуд резюма бояд истифода бурд. Агар ки маълумот дошта бошед, ками шарҳ медодед. Бале, бале, албатта. Барои ин ту танҳо ҳамин вебсайфата соз. Мисол, агар вебсайфасоз бошӣ, як вебсайфаи худта соз, ба мисли muborakshoh.com, muborakshoh.tj. Дизайни зебо кун, афсонавӣ кун ва пас он ҳамура суроғаша дар ҳамун вақте ки мерави дар fiverr.com, дар он ҷо аллакай ҳамин профили худта дорӣ, профили худут ҳаст ва дар он ҷо бояд ки рави, профилта созӣ, расмта гузорӣ, дар бораи худут гап занӣ: ки ҳастӣ, чӣ ҳастӣ, чӣ маҳоратҳо дорӣ, кадом донишгоҳ тамом кардӣ ёки чӣ кор мекунӣ, чӣ таҷриба дорӣ ва худта таъриф бояд кунӣ. Пас он коратро нишон деҳ: чӣ вебсаҳифа сохтӣ, бо кадом муштариҳо ҳамкорӣ кардӣ ва дигар дигарҳо. Ва бале, яъне тавсияам ҳамин аст, ки чӣ қадар метавонӣ дар бораи худ навис ва коратро нишон деҳ, вебсаҳифата нишон деҳ, резюме навис ва умедворам, ки як кас, як кас мегӯяд. Ва баъд ютуб соз, ба забони инглисӣ видеоҳои ютуб эҷод кун, ба мардум гап зан, ки ман кора карда метавонам, ё ки ба тоҷиконам видео эҷод. Ина ма фрилансер ҳастам, ман дар ютуб. Чӣ ту фикр мекунӣ, ҳозир ман навор эҷод мекунем, ин ҳама танҳо ҳамин хел аст? Не, ин тиҷорат аст. Дар пушти ин ман ширкате дорам, ки ман бар мардум маркетинг, яъне таблиғот карда истодам. Мегӯям, ки мардум, ин айтиомӯз аз мост, Ризо Геф мақола менависем. Ин ҳамаш таблиғот аст. Ҳама дӯст медорем ин кора кардам. Ма мисол, ту донисти, ки ма барномасоз, ин таблиғ буд, ин дар пушти вай таблиғ буд. Манам мегӯям, ки ютуб оғоз кун барои таблиғ кардан. Дар ютуби тоҷикӣ то кадом андоза муваффақ шудан мумкин аст? Яъне аудитория, ки ба куллӣ дар муддати чандин соли сармоягузорӣ дар ютуб ба шумо ҷалб карда метавонад, яъне чанд сад ҳазор обуначӣ буда метавонад дар умум, агар ҳисоб кунем? Гап дар ин аст, ки дар кадом соҳа. Агар ки дина гирӣ, сиёсата гирӣ, дар ҳол аллакай машҳурӣ. Ҳамин як каса буро дашном кун, аллакай машҳурӣ. Дар бораи дин гап за, аллакай машҳурӣ. Яъне ду мавзӯе ҳаста, ки тез мебарад туро машҳур. Аммо илм ё ки як суруд хон, машҳурӣ, ё ки рақс кун, машҳурӣ, яъне як каса дашном кун, машҳурӣ. Аммо ин чизаро мо намехоҳем, ки мо мехоҳем як ҷомеае созем, ки дар уҷа илмӣ бошад, дар уҷа, намедонам, як қимате ба мардум диҳад. Ва дар соҳаи IT, технология, бароси ман намедонам, аммо якта одаме ҳаст, ки ҳамин гуна наворо мекунад, технологӣ, зиёда аз 100 000 обуначӣ дорад дар тӯли 5 соли охир, лекин номаша намедонам чи аст. Роҳи чизе ном дорад, роҳи сафед ном дорад, чӣ хеле ном дорад. Ҳамин гуна одаме ҳаст, ки ҳазор, 100 000 ҷамъворӣ кард. Аммо ту бояд дӯст дорӣ аз эҷод кардани наворҳо. Агар дӯст надорӣ, накун навор. Ва баъд забонро эҳтиром кун. Ман якчанд наворои ту дидам, дӯсти азиз, наворои ту ба ман писанд омаданд, ман шарҳам навиштам дар якчанд наворои ту. Аммо дар якчанд наворҳои дигарат Дидам, дидам. Бале, ҳамун стандарти забон нест. Яъне ҳозир бисёр забони хуб суҳбат мекунем бо забони тоҷикӣ, аммо дар наворҳо, агар ки тавсия мара хоҳӣ, ман мехоҳам, ки дар наворҳои оянда дӯсти меҳрубони ман Муборакшоҳ наворҳое мекунад, ки забони тоҷикӣ дорад, тоҷикона дорад, сифат дорад, ба мардум маълумоте медиҳад ва ба ростӣ ҳама пайравӣ мекунад. Наворҳои мара бин. Ҳамин наворҳо буд, ки мара ба китобхон даъват кардану ман китобхонда рафтам. Яъне ӯ одамони бузург ҳастанд, ӯ бачаҳое, ки дар уҷа мераванд. Ман танҳо сифати зебои наворҳо сохтам, тамом. Ва манам тавсияи ман ин аст, ки забони тоҷикиро эҳтиром кунӣ, аллакай дигар дараҷаро мардум туро мебинанд. Ин таърихи сармоягузорӣ ва кор дар ютуби ман ба монанди таърихи шумо гузашта истодааст. Баъд аз чандин дафъаҳо канал кушодан, муваффақ нашудан, ин воқеан хело бад метобад дар назари ман, ки Яъне ту муваффақият танҳо барои тамошобинон мебинӣ, муваффақият барои тамошобинон. Бача, барои тамошобин гардид. Мара аввал се кас тамошо мекард, се навор. Ту медонӣ, оли ман наворое надорам, ки 100 000 рафта бошад. Не, ма агар аз дунболи тамошобин шавам, ман хоб наметавонам рафта. Ман навор эҷод мекунам, чунки ман вай дӯст медорам. Ту медонӣ, ман дӯст медорам навор эҷод кардан, ман ҳаловат мебарам аз ҳикоя нақл кардан, ман ҳаловат мебарам мардума дарс кунам. Ту барои тамошобинон бояд накунӣ навор, чунки аз дунболи тамошобинон равӣ агар, ҳаргиз муваффақ намешавӣ. Аз дунболи маблағ равӣ агар, ҳаргиз муваффақ намешавӣ. Ту бояд дӯст дорӣ кор мекард. Агар савол теқда, Муборакшоҳ оё дӯст медорад аз эҷод кардани наворҳо дар ютуб? Ҳо, идомате, не, парто, лозим нест ба ту. Аба шояд ту метавонӣ маблағ аз дигар ҷо кор кунӣ. Ин кори хуб нест. Яъне барои тамошобин шида, ту бояд дашном накунӣ касера, мавзӯъҳое, ки ту дар уҷа мутахассис нестӣ, нарасӣ бояд. Яъне инҳо ба мо лозим нестанд. Мо мехоҳем, ки ба мардум қимати хел аст. Навори мара ба ҳамаи наворсозои кишвар муқоиса кун. Айни замон аз Тоҷикистон чанд нафар истифодабарандаи шабакаи ютуб мебошанд? Бачаҳо, мо наворе дорем, ки миллион тамошобин мегирад ку, миллионҳо одам тамошо мекунанд. Кишвари мо агар 9 миллион бошад дар Тоҷикистон, аммо дар сайёра форсизабонҳо Зиёда аст, мумкин 300 миллион бошанд. Умуман намедонам, 400 миллион намедонам. Бисёрам форсизабонҳое, ки забони ма утро суҳбат мекунанд. Аммо ин хеле чокади родной ҷону уже омадуму дар иҷа буҷиқ, намедонам, иҷада подписаться кина, касе намефаҳмад. Онҳо тоҷикӣ медонанд, яъне форсиро баладан вайҳо. Ҳамин ин гуна забона истифода бари, агар тамошобинон зиёд меравад. Аммо калимаҳои русиро илова кунӣ, тамошобин намегирӣ, кам тамошобин мегирӣ. Ҳамин сабабе, ки Мадина Ақназароваро бинед, сабабе, ки вай миллионҳо дорад, топ дар рафта истодааст ҳамчун сароянда, чунки вай забони форсӣ, ҳамин тоҷикие, ки мо дорем, мо вая форсӣ мегӯем, ҳавая ба дараҷаи зебош суруд мехонад ва барои ҳамин тамошобинони вай бисёр шуданд, ё ин ки умуман форсизабонони сайёра вая тамошо мекунанд ва миллионҳо мегирад ҳар як суруди хондагиш. Барои ҳамин забон дараҷаи аввал меистад. Ва ҳозир Мардуми Ирон ҳам бале бениҳоят муваффақ ҳастанд. 100%. Ҳозир ма тамошо ба чат меравем ва баъд боз бармегардем. Хоб, ба шумо салом алейкум, Ризо, дӯсти ман. Ман Муҳаммадфарид, стоматология. Чӣ хел шумо, коросоз? Бале, дӯсти азиз, ҳама зебо, сипос барои суҳбати кардагимон. Хоб, Муҳаммад навиштааст, ки HTML CSS дар ҳамин соли 2024 ҳам лозиманд. Албатта, ҳамон дизайнҳое, ки дар Алиф гирифтед, барномасозон бо HTML, CSS сохтанд. Билдерҳои имрӯза ҷиҳатҳои манфӣ ҳам доранд, ки нисбати ягон рӯз насиб ягон рӯз менависам. Албатта, Муҳаммад, ман 100% дар ин бора ман ҳамфикр ҳастам. HTML, CSS то ҳол ба мо лозим ҳастанд ва то ҳол мо ба он ниёз дорем, аммо ба шарте, ки мо агар billion dollar company насозем, ширкате, ки миллиард надошта бошад, яъне даромад наёраду зиёда аз миллионҳо муштарӣ надошта бошад, ба мо лозим нест ин гуна технологияро истифода бурдан, чунки вақти зиёд, маблағи зиёдро талаб мекунад. Ман нагуфтам, ки умуман бо мо лозим нест комилан. Ман гуфтам, ки ба ширкатҳое лозим аст, ки миллиард доранд. Ва то ҳол тавсияи ман ҳам аст, ки HTML, CSS бачаҳое, ки мехоҳанд дар ҳақиқат топ топ барномасоз шаванд ва аз ширкатҳои бузургои сайёра ба мисли Гуглу, Фейсбуку, хайна ина Алифи худмон, ки зиёда аз 1 миллион дорад истифодабаранда, раванд. Аммо ба ростӣ ширкатҳое, ки то 1 миллион надоранд муштарӣ, ба ваё лозим нест ин қадар маблағу вақту энергия масраф кардан. Ва агар ки Муҳаммад дошта боша ягон иловаом, хоҳиш мекунам, навис ва баҳс мекунем дар ин бора. Салом алейкум, бародар Ризо. Салом алейкум, бародар Абвг Ғайрат. Салом, Абвг. Бародар Ризо, шумо давиданро дӯст медорӣ? Албатта, ман дӯст медорам. Барои ҳамин бисёр футбол бозӣ мекунам. Дар ҳафта як бор, шанбе, якшанбе футбол бозӣ карданро дӯст медорам ва ҳаловат мебарам аз ин бозӣ. Ва дар ҳамин иҷорае, ки зиндагӣ мекунам, дар ин ҷо мо дорем толори варзишӣ ва бале, ба варзиш машғул мешавам. Ва нақша дорам, ки барои таги ҳамин столи худам якта ҳамин асбобе харидорӣ кунам дар ояндаи наздик, то ки ҳам кор кунаму, ҳам даваму, бале, умуман ҳамин бозиро иваз кунам, чунки ҳамин мизе, ки ман дорам, аз ҷояш мехезад. Ва ин зебост, ҳам суҳбат кунӣ, мисол, пахши мустақим мебурӣ, роҳ мегардӣ ва суҳбат мекунӣ бо мардум. Ва бале, Муборакшоҳ, баргаштем ба шумо. Оё агар ки ба Чат GPT ягон саволҳо диҳӣ, ки барои шумо ягон коде пешниҳод кунад барои крак кардан, барои ғорат кардан ё дуздӣ кардан, албатта бо мақсадҳои нек, чунон ки Ризо Гиёӣ мегӯяд ҳамеша, оё ӯ ин фармонро анҷом медиҳад ё намедиҳад? Чат GPT фармон, ин гуна фармонҳоро анҷом намедиҳад, чунки ваё аллакай қонуни худшона доранд. Ин як. Дуюм ин ки албатта вай ба ту маълумот метиҳад, маълумот метиҳад, то ки ту ҳамун фармонҳоро худ анҷом диҳӣ. Аммо барномаое, ки дар дохили Kali Linux ҳастанд, оё ҳамашон барои ҳамин ҳуҷумҳои баданд, барои ба мақсади бад сохта шуданд. Ҳамун барномаое, ки дар дохили Linux ҳастай, дар дохили Tails ҳастай, Kali, чунки ваё зиёда аз миллионҳо паролҳоро дар дохилшон доранд, яъне ҳамун рамзҳоро доранд, ки ту метавонӣ аз онҳо истифода бурда. Барои мисол, LinkedIn соли 2009 ғорат карда буданд ва LinkedIn маҳз барои ҳамин тез муваффақ нашуд, ба мисли Фейсбуку, Ютубу, Тиктоку, намедонам, ин шабакаҳои бузург. Ва ба ростӣ тавсияи ман ҳамин аст, ки Чат GPT бисёр маълумотҳоро ворид накунед. Бачаҳое, ки дар ширкатҳои бузурги сайёра кор мекунед ва дар шартномаҳотон навиштаанд, ки маълумотҳоро ба дигар ҷо, ба дигар касон нагӯед, хоҳиш мекунам, дар Чат GPT ҳам нагузоред, чунки Чат GPT метавонад, бале, намедонам, Чат GPT метавонад, ки ширкати шуморо ҳама маълумотҳоша гирад ва дар оянда шояд ки шуморо аз кор ронанд барои кора кардан. Ва бале, Муборакшоҳ, ҳозир ман ба чат меравам ва боз ба ту бармегардам. Хоб. Майли. Хоб, ин тамошошоу дар асл ҳамун тамошошоуи ҳақиқӣ аст ё ин ки тамошошоуи дурӯғ аст? Бачаҳо, як бор ҳамин тамошошоуро бинед. Тамошошоу як ютуб, вебномаи ютубӣ аст дар кишвар, ки дар ҳақиқат ки машҳуранд. Агар ки онҳо мара тамошо кунанд, вау, ин фантастикист, ин тавр бошад. Суҳбати хуш ба шумо. Ҳей, Ҳусейн, ташаккури зиёд барои имрӯз бо мо будан ва ба ту шаби хуш, дӯсти меҳрубон, ва умедворам, ки дар суҳбатҳои оянда туро мебинем. Что можно сказать про язык программирования? Какие языки можно изучать совсем? Я занимаюсь backend разработкой. Не знаю, Мансур, мы уже говорили об этом теме. Не знаю, это был 2 недели тему. Для этого я тебя советую, что иди на Google и потом напиши, что какие язык программирования надо научить, и потом ты сам будешь понимать. Но это есть мой русский язык. Не очень хорошо, но я понимаю по-русски. Окей, худо нигаҳбон, акай Ризо ва дигар бародарон. Худо нигаҳбон, дӯсти меҳрубон. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом, дӯсти меҳрубон. Шом бахайр ба шумо, Меҳробҷон Холов. Ва баргаштем ба дӯсти ма Муборакшоҳ. Алло. Бале, баргаштем. Хоб, дигари саволҳо агар бошад, марҳамат. Саволҳо албатта зиёд ҳастанд. Агар ки бошад ягон шахсияти дигар, ки хоҳад дар ҷои ман суҳбат кунад, ман албатта мебароям, ба ҳеҷ кас халал расонданиам нестем. Ва ҳоло бошад, мехоҳам бидонам, ки ҳаст нақшароҳе, ки ба ман кӯмак кунад ва тавсияе бошад аз ҷониби Ризо Гиёев барои омӯзиш ва сохти як замима ё ки як барномаи мобилӣ. Бояд барои омӯхтан ва тавонистан баровардан аз сифр як барномаи мобилиро бояд чӣ чизҳоро омӯзӣ? Вау, ин савол зебо буд, фантастикӣ буд, намедонам, донишмандӣ буд, илмӣ буд, чӣ мегӯянд, журналистӣ буд, зебо буд. Бале, тавсия ман аст, ки ма тавсия метиҳам, ки ба кадом, барои кадом намуди ба замима мехоҳӣ сохтан, барои iOS ё ки Android? Android, ман фикр мекунам, истифодабарандаи Android зиёд аст. Бале, барои ҳамин тавсияи ман ин аст, ки аввалин коре, ки ту бояд кунӣ, рави ба вебномаи айтиомӯз ва яке аз наворое, ки ман эҷод кардам, ки Flutter. Flutter ин фреймворк аст, ки аз тарафи Google сохта шудааст. Бале, ва ҳамун наворро як бор тамошо кун, аллакай ба ту вай basic, чизои оддиро нишон додааст. Ва баъд аз вай ман тавсия метиҳам, ки бисёртар омӯз дар бораи Google Console. Ва Google Console ин маконе ҳастае, ки ту бисёр аз хизматрасониҳои Google истифода мебарӣ. Ва боз дар Play Market ту метавонӣ developer account дошта бошӣ, яъне як корбарие дошта бошӣ, ки вай барои танҳо ту бошад, ту таҳиягари мобилӣ ҳастӣ. Ва онро айни замон ба фикрам 50 доллари амрикоӣ нарх дорад. Як бор харидорӣ мекунӣ ва як умр чӣ қадар барномае, ки мехоҳӣ, дар дохилаш ворид мекунӣ. Аммо ман дорам ин гуна developer account ва ман як танҳо як барнома ворид карда будам, соли 2021 буд, чунки ман дар он вақт дар ду, аниқтараш се барнома сохтем. Шумо фикр накунед, ки ин айтиомӯз аввалин тиҷорати ма аст. Не, ма пеш аз ин якчанд тиҷоратҳои дигарам сохта будам, ба мисли як замимаи дигар сохта будам барои донишгоҳ, то ки мардум ворид мешуданд ва чат менавиштанд бо ҳамдигар, бале, яъне муошират мекарданд. Ин як. Дигар ин ки ма боз якти дигар сохта будум барои мардум, як замимаи дигар, ки мардум метавонистанд дар уҷа, яъне хӯрокҳои ё ки ҳамун ресторан, ё ки чӣ ном дорад ресторан ба забони тоҷикӣ, тарабхонаи худро дар гузоранд, мисли чӣ хеле ки Uber кор мекунад. Ин дута барнома, чунки дар онҷа қонунҳои зиёда ман намедонистам, бояд қонунҳои зиёд нависӣ, дар онҷа қонунҳои зиёд созӣ, бехатарии амнияти ҳамун истифодабарандора, бале, ҳимоя кунӣ. Маҳз барои ҳамин Play Store ин қабул накард, ҳамин Google Play Market қабул накард ин ду барномаро. Аммо тавсияи ман ин аст, ки барномаи оддиро қабул мекунад. Барои барросӣ, барои замима сохтан ту бояд даста дошта бошӣ, як дастаи зебо соз ва Flutter ро омӯз, Android Studio-ра, умуман Kotlin айни замон омӯз, як компютери бақувват гир ва, бале, як идея дошта бош. Мисол, ман мехостам, ки зангир барнома созем, ба мисли Tinder, Зангир ном дошт. Ина як дӯсти ман тавсия дода буд. Аммо то ҳол ин идея аст, шояд ки дар болош кор кунем. Аммо мо бачаҳо, агар касе ки дар чат зиёда аз 20 кас аст, касе ки барномасози мобилӣ бошад, таҳиягари мобилӣ бақувват бошад, гуфтам гапҳо, хоҳад ба IT-омӯз пайваст шавад, мо нақша дорем ки ҳамин IT-омӯза замима карда дар Play Store гузорем дар як 5-10 соли оянда. Аммо ба ҳар ҳол ҳозирашта вебсаҳифаша созем. Ва бале, муборакшо, умедворам ки ба ин савол ҷавоб додам. Як дақиқа ма ба чат баргардам, ки бачаҳо бисёр навиштистанд. Бале, хоб, окей, оцен оцен норм. Да, я понимаю по-русски, но мои друзья, которые они живут в России, они говорят, что мой акцент есть не таджикский акцент, это американский акцент, потому что я не говорил по-русски, это был уже, не знаю, 5 или 6 год, лет, не знаю, год или лет. Но спасибо, что вы понимали мой русский язык. Ака, я сайти бақувват сохтан чанд сум расход мешавад? Ба ростӣ, вобаста ки чӣ гуна ва кадом технологияро месозӣ ва нақша дорӣ, чӣ гуна, чӣ қадар одам муштарӣ қабул шавад. Ва айни замон мо дар IT-омӯз мо барномасозо дорем, ҳаммуассисон дорем, ки онҳо кор карда истодаанд. Ва мо барои ма ягон маблағ аз кисаи худам пардохт намекунем ба онҳо, чунки онҳо ҳам муассис ҳастанд. Вале бо суҳбат кардан, чӣ гуна вебсаҳифа ба ту лозим аст? Блог бошад, аз 3200 сомонӣ мо метавонем созем ба ту. Дар ба IT-омӯз муроҷиат кун, мо барномасозон дорем, ки ба ту метавонем сохта, агар блог хоҳӣ навистан ё ягон интернет мағозае, ки то 100 000 муштариро қабул мекунад. Аммо агар ки миллион равиву дигар, ба ту хостинг план бақувват лозим аст, ба ту ба ростӣ технологияҳои дигар аз истифода бурдан лозим аст. Русиро гарени суҳбат мекардай. Спасибо, мой друг. Не знаю, у меня есть очень много грамматические ошибки. Для почему почему? Потому что я не разговаривал с русскоязычными люди, и у меня тоже нет коллеги, которые они говорят по-русски язык, говорят или говорит. Для этого это есть мой русский язык. Спасибо большое. Барои бизнесҳои международный пеш бурдан, о, барои бизнесҳои международный пеш бурдан, барои инҳо ба ту барномасозон бақувват лозим аст, барномасозоне ки вая аз сифр менависанд, ё ки бо барномасозони хориҷӣ ҳамкорӣ кун. Ин яку вобаста аз идеяи ту аст. Чӣ аст идея? Агар хоҳӣ, идеята дар ин ҷо навис. Агар ки нахоҳӣ идеята дар ин ҷо навиштан ва мехоҳӣ ки бо мо суҳбат, чунки дар ин ҷо менависӣ, бисёри бачаҳо ина ғорат мекунанд, мегиранд, идеята медузданд. Ва ина гир, дар ҳамин телеграми ман навис ва мо як суҳбати зум хоҳем дошт ва дар идеяи ту суҳбат мекунем ва шояд ки ман ба ту тавсия диҳам, кадом технологияро истифода бурдан. Абдулло Блог навиштааст: «Салом алайкум, сози, саломатит хуба, акай Ризо?» Салом алайкум, Абдулло Блог, ташаккур барои навиштан ва саломатии ман хуб аст. Саломатии ту чӣ хел аст? Ҳама зур, ҳама афсонавӣ, ҳама фантастикӣ, ҳама кайҳонӣ. Python чӣ хел шуд дарси дуюм? Ту бояд худи ҳозир Pythonро омӯзӣ. Дар нақша ҳаст Python. Дар як якчанд вақти охир мо нақша дорем, ки Pythonро омӯзем, яъне созем Pythonро. Дарси дуюмаш мумкин як ду моҳи оянда. Я хочу открыть свои уроки по Python development. Это есть круто. Я тебя советую, что твой курс надо быть на очень высокий уровень. И если она есть на высокий уровень, мы можем его запустить на наш веб-сайт, который называется itomuz.com. И потом ты можешь с нам работать. Но если твой курс есть на высокий уровень. Спасибо большое. Оё барои омӯзиши забони англисӣ грамматика муҳим аст? Албатта, яъне грамматикаи чӣ муҳим аст? Сунатулло, дар поён ҳамин вай ма ҳастай, телеграм, канали телеграми ма ҳаст, дар ҳамон суроға зер кун ва ворид шав, то ки суҳбат кунем. Ҳозир ман суроғаша равон мекунам. Бале, грамматика муҳим аст, чунки акун грамматика дар ҳама ҷо муҳим. Ҳоз бин, забони русия ма грамматикаш қадр зебо нест. Ва аммо барои ман парвое надорам, чунки ман аллакай бо мардум суҳбат карда метавонам. Ҳозир як дақиқа ҳамин тамошошо оё расман аст, дӯстои меҳрубон? Кани як бор бинед, ҳамин тамошошо 100% расмӣ аст ҳамин одам. Агар ки бошад, ин фантастикист. Дар айни ҳол ҳастанд каналҳо ё сомонаҳое ки забони барномасозиро ёд медиҳанд, аммо 100% фаҳмон нест ва ё як ҷои асосиро пурра намефаҳмонанд. Шумо кадом сомонаро пешниҳод мекунед, ки дар он ҷо ҳатто мелчофакҳои сайтсозиро, секретҳояшро фаҳмонида бошанд, бо забони форсӣ ё русӣ бошад? Баросӣ то ҳол надорем гуна сомонҳо бо забони форсӣ ё ки тоҷикӣ. Ё ки шояд ки ман намедонам, ман намедонам. Он бо забони инглисӣ Udemy афсонавист. Ва дӯсти азиз тамошошаҳо, як аз сабабое ки мо ҳамин IT-омӯза сохта истодаем ҳамин аст, то ки мехоҳем мутахассисони бақуввата ҷамъ кунем ва созем ина. Аммо узри зиёд ки ман тавсия дода наметавонам ва ягона тавсие ки ман ба тамошошоу ТВ медиҳам он аст, ки омӯзад забони англисиро ба дараҷаи кайҳонӣ, ба дараҷаи фантастикӣ омӯзад, чунки аллакай ҳамина омӯхтӣ, дигар баросӣ парвои русзабонҳову тоҷикзабонҳоро надорӣ, чунки аллакай як дунёи наве ба ту мекушояд дар ин соҳаи IT ва ҳама чиза меомӯзӣ баросӣ, ҳама чизро. Барои ҳамин забони англисиро омӯз, дӯсти меҳрубон, ва рав истифода бар асбобҳоро ба мисли ChatGPT, истифода бар WordPress, истифода бар HTML, CSS, JavaScript, кадом намуди намедонам соҳа, фреймворк, технология ки ба ту писанд аст ва раву омӯз. Абдулло блог. Акай Ризо, айни ҳол дар кадом социальный сет гурӯҳ дорӣ? Абдулло, ма айни замон дар ҳама ҷо ҳастем. Дар Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn, YouTube дар ҳама ҷо ҳастем. Аммо шахсан ман Ризо Гюев, мисол манро агар гиред, дар пушти телефон ман нестам. Дар пушти телефон дигар бале, дигар ҳамдастҳои ман ҳастанд. Абдулло, окей. Я записался несколько видеоуроки, уроки мои друзья посоветовали, что могу. Но я не знаю, если у тебя есть хороший контент, хорошие качества, фантастические качества, мы можем, мы можем, мы можем, мы мог, мог, не, не, асари нав, чихел буд. Мы можем заставить или поставить или, не знаю, на свой веб-сайт. Пожалуйста, помогите мне, чтобы научить русский язык на хороший уровень. Эй, тамошошо, шумо метавонед пайгирӣ кунед, дар рӯзҳои наздик видео дарсҳо хоҳанд буд. Ва бале, дар IT-омӯз тамошошо метавонад бале пайгирӣ кунад. Мо якчанд наворо сохтаем. Бароси ман аз моҳи сентябр то моҳи декабр беҳтарин курсҳоро эҷод кардам, ки дар таърихи тоҷикон ин гуна курсҳо нест. Ва шумо метавонед ки онҳоро истифода баред. So am I wrong? Am I wrong? Ташаккури зиёд дӯсти меҳрубон тамошошо. Ҳама вақт шодем ки бале аз мо ба шумо чизе расид, кӯмаке расид ва шодем ки бале аз як чизе аз мо омӯхтед. Чунки ҳамин аст мақсади асосӣ дар пахшҳои мустақим. Агар ки мардум чизе наомӯзанд, барости вақти ман бефоида аст ин тавр бошад ва вақти онҳоам. Ва бале, касе мехоҳад суҳбат кардан, шояд ки як намедонам, акун вобаста аз шумо аст, якчанд дақиқа дига ҳам суҳбат кунем, аммо шумо метавонед дар суроғаи поён буда дар Телеграм ба ман занг занед ва ҳама саволҳоятонро метавонед бо ман суҳбат кунед имрӯз, яъне диҳед то ки ман ҷавоб гӯям. Бародар, Телеграмро русҳо албатта русҳо сохтаанд, яъне ҳамун шахсе ки сохтааст рус аст. Ҳатто Google ҳам шахсе сохтааст рус аст. Аммо дар Амрико мардуме ки ба Амрико рафтанд, яъне миллат, бале, русҳо дар ҳақиқат ки бақувватанд дар соҳаи технология, умуман дар IT. Аммо дар Русия ба имконият наметиҳанд то ки бузург шаванд. Маҳз барои ҳамин онҳо ба кишвари имкониятҳо Амрико мераванд. Ин стартапи онҳо, бале, дар аз русҳо аст ва рус, умуман мардуме ки рус ҳастанд сохта шудааст ва шояд ки ягон филиалҳо дар Русия дошта бошанд, аммо ба ростӣ русҳо бақувватанд. Меҳроб Холов: ака, барои английский ёд гирифтан дар ТҶК куҷоро тавсия медиҳед? Ба ростӣ, дӯстои меҳрубон, шумо бояд донед, ки ман тӯли як 5 соли охир мешавад, ки ман дар Душанбе зиндагӣ, умуман дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунам ва дар ин 5 сол бисёр чизо иваз шудааст. Ҳар бисёре аз ҳамин шояд ки марказҳои омӯзишӣ бошад дар кишвар, ки онҳо ба дараҷаи касбӣ бошанд, аммо тавсия метиҳем, ки як бор ҳамин берун равед худатон, дар Душанбе агар зиндагӣ кунед, дар Хуҷанд, дар Истаравшан, дар Кӯлоб, дар Бадахшон, Помир, дар Қурғонтепа, намедонам, дар ҳама минтақаи кишваре ки ҳастед, як бор ҳамон гирду атрофтонро бинед, бачаҳои зиёде ҳастанд, ки ин гуна марказҳои омӯзишӣ доранд ва аз ҳамонҳо раведу омӯзед. Аммо ройгон агар гап занед, равед аз интернет омӯзед. Рамаз ака: акай Ризо, барномаи чӣ гуна ҳадаф гузоштанро пешкаш мекунӣ? Албатта, дар нақша аст, Рамаз, дар нақша дорам. Хоҳиш мекунам, ки шумо маро бояд фаҳмед, камтар вақт лозим. Ҳамин ҳафта яке аз наворҳои зеботарин дар таърихи ман, дар таърихи зиндагии ман, дар таърихи вебномаи ман меояд, мебарояд ва тавсия медиҳам, ки онро равед, яъне онро интизор бошед. Ва баъд аз ин шояд ки ин як нақшаи дига дорам, чӣ гуна ман забонҳоро ройгон меомӯзам, як навори дига мешавад ва дар он ҷо ҳама тавсияро ба шумо, бачаҳои забономӯз, медиҳам ва пасон баъд бор ба ин саволи ту умедворам, ки бармегардам. Хоб, бале, Павел Дуров 100% рост мегӯяд. Ғайрат Ғайратов Абдукарим ака, барои англисия гуфтем, Рамаз гуфтем, English 24. Бале, English 24 ҳам яке аз дар Тоҷикистон ё ки дар YouTube, дар YouTube ҳам ҳаст ин гуна вебномаҳо. Бале, дар YouTube English 24 аст. Ба ростӣ, як қопча оз бесе, ман ҳамин YouTube бинам. Филмҳои англисӣ бисёр тамошо кун, охи филмҳои тоҷикиро тамошо накун. English Online, ҳамин танҳо навис English Online. Ина яке аз онҳо, ина ин шоу English Online аст, ки 2 миллион обуначӣ дорад. Яке аз онҳо Мария ҳастай, ба фикрам, якта хонуми русзабон, ваям бисёр зебо англисӣ, аксенти зебо дорад. Бале, аммо дар Душанбе зиндагӣ кунед, равед аз American Corner ё ки ҳамун кунҷи амрикоӣ, онҳо доранд ҳамин гуна дарсҳои ройгон. Ва бале, дӯсти меҳрубон, танҳо ба забони англисӣ English Мария навис ва ба ростӣ 100% бисёре аз ҳамин бисёранд курсҳое, ки ройгон ту метавонӣ омӯхтан. Зулфиқор, офарин, сипос барои офарин гуфтан. Зулфиқор, имрӯз ба пахши мустақим баромадем, то ки бо дӯстонам суҳбат кунам ва бале, сипос, ки Зулфиқорам пайваст шид дар пахши мустақим мо. Метавонем видеои англисиро ба воситаи Яндекс ба русӣ тарҷума карда тамошо кунед? Ман намедонам, бачаҳо, я никогда не был в России, окей, я не знаю, какие технологии там есть, они какие браузеры они используют. Для этого, пожалуйста, попросите таких вопрос от людей, которые жили в России и они сейчас там работают, там, не знаю, у них есть учеба. Для этого у меня есть небольшая информация, немного информация о России и российских, не знаю, что это, российских браузер или Яндекс. Спасибо за понимание. Хато тарҷума мекуна. Ина Меҳроб медонистааст. Меҳроб, мумкин интернетон суст бошад. English 24 ин курси онлайни тоҷикӣ бехаэнг ва о вау, ин зебо, ин зебо, ин тавр бошад. Рамаз навиштааст: акай Ризо, майда майда подписчикотам худатам ҳаракат мекунам, поделиться мекунам. Ҳей, дӯсти меҳрубон Рамаз, сипос баросӣ барои ин кора кардан. Ва албатта барои ман тамошобин муҳим нест, аммо тамошобин муҳим нест, аммо тамошобини зиёд муҳим аст. Ва сипос ба ин. Хоб, беҳтарин тарҷумонӣ ки аст? Беҳтарин тарҷумон ма? Не, ма забони русӣ ма зебо нест, баростӣ. Забони русӣ ма танҳо барои муошират аст. Хоб, Зулфиқор навиштааст: дар мавриди идораи вақт бигӯ ба бачаҳо. Бале, дӯстои меҳрубон, ман аллакай як наворе карда будам, чӣ гуна ман вақтамро идора мекунам, ва хоҳиш мекунам равед як бор вай наворро тамошо кунед. Аммо дар оянда ман бисёре аз нақшҳо дорам, ки ин гуна наворҳо созам, ин гуна наворҳо созам барои идораи вақт. Ва сипос Зулфиқор барои тавсия. Ва бачаҳо, шумо метавонед, ки чӣ гуна вақтамро идора карданро шумо метавонед тамошо кунед. Кадоме ки нав ба пахши мустақим пайваст шид, тугмаи мақбулро гузоред, ба дигарон ҳамрасонӣ кунед. Ва имрӯз алгоритми ютубро ҳак кунем охир. О, ман дар бораи Яндекс маслиҳат додам, ака. О, узри зиёд, дӯсти азиз Мансур, узр. Yes! Видеои ту муҳаббатро ба хондан ҷалб мекунад. Сипос ба ту, Рамаз. Ин гуна суханҳо, ин гуна шарҳҳоро бояд бисёртар хондан лозим. Ака, дар Полша русӣ дар кор намешавад. Не, дар инҷа онҳо забони лаҳистонӣ доранд. Онҳо мегӯянд, ки естеш Polska, mów po polsku. Dzień dobry, jestem Rizo, mam 25 lat, już mieszkam w Bydgoszcz, już jestem tutaj 5 lat i bardzo dobrze mówię po polsku i moi chłopaki, moi chłopaki internetowi już oni rozmawiać za mną. Ин аст забони лаҳистонӣ. Чӣ фаҳмидед? Ба забони, яъне инҳо дар гурӯҳи забонҳои славянӣ ворид мешаванд, ба мисли Словакия, Словения, Русия, Украин, Беларус, Хорватия, бо кадом давлати славянӣ аст? Словения, Сербия, Молдавия славянӣ аст? Не. Яъне ин давлатҳое ҳастанд, ки дар оилаи славянҳо дохил мешаванд ва ҳамин калимаи я дар ҳама ҷой я аст, аммо бисёре аз калимаҳо фарқ мекунад. Русӣ не, чунки аз ҷанги дуюми ҷаҳон дигар забони русиро онҳо нафрат карданд ва русҳо қариб ки нестанд дар ин кишвар. Украинаҳо зиёдану? Абдулло навиштааст: акай Ризо, чӣ хел дар ютуб обуначӣ ҷамъ кунем барои блоги худ? Ба мардум қимате, ба мардум беҳтарин наворҳоро эҷод кун, меҳру муҳаббат гузор дар наворҳоят. Хоб, эҷодкор бош, забони тоҷикиро эҳтиром кун, касеро дашном накун. Вале намедонам, агар ки ту сиёсатмадор набошӣ, мулло набошӣ, ба инҳо даст нарас, чунки ту яъне ту намедонӣ, ягон чизо маълумот надорӣ ва мавзӯъро интихоб ки ту дӯст медорӣ. Мисол, агар ки ту барномасоз бошӣ, ба барномасоз рав. Хоб, агар ки ту забондон бошӣ, ба забон рав. Яъне умуман ҳамин чизҳоро дар назар дорам. Хоб, ака, гарени эҳсосот гап мезанӣ. Бале, гарени. Дӯстон, агар ягон нафар забони барномаи Python-ро омӯхтан бошад, хоҳиш мекунам, Мансур, таблиғот бояд нашавад дар пахши мустақими ман. Бале, сипос барои ҳамдигарфаҳмӣ. Есташ зиндагӣ мекунӣ? Не, есташ ин естеш ҳастӣ, естеш в Polska, мув по полску. Дар Лаҳистон ҳастӣ, ба забони лаҳистонӣ суҳбат кун. Нурулло Сулаймонов, дуруд ба шумо, Ризо. Дуруд ба дӯсти азизи ман Нурулло Сулаймонов ва сипос, ки ба пахши мустақим пайваст шидед. Абдулло плюс плюс. Муҳаммад навиштааст: айни ҳол худро барномасоз меҳисобед ва агар ҳа, кадом забони барномасоз менависед? Не, ман худро ҳаргиз барномасоз намеҳисобам. Ман ҳаргиз нагуфтам, ки ман барномасоз ҳастам. Албатта, ман донишгоҳро ҳамчун веб барномасоз Ҳамчун веб барномасоз ман хатм кардам донишгоҳро, аммо айни замон ман дар ҷои корам не, дар IT омӯзам инро истифода мебарам. Ман худро камтар тиҷораткор ва видеосоз, ҳикоясоз, яъне аз якчанд чизо мешиносам, ки намедонам чӣ худро мешиносам. Танҳо мутахассиси IT. Шаҳоб, дар ТЖК Ҳумо Лаб ва Алиф Академия дарсҳои ройгони Python пешниҳод мекунанд. Масалан, ман пагоҳ мусоҳиба дорам дар Ҳумо Лаб барои шомил шудан ба курси ройгони Python. Ба ман барор. Вау! Ин зебо, ин афсонавӣ, ин фантастикӣ, ин кайҳонӣ ин тавр бошад. Бале, рав, пайваст шав ба Алиф ва суҳбат кун. Ва агар ягон кас хоҳад дар бале, онҳо дар Алиф ройгон Python ба ман, бале, барор, хай барор гуфтем ба дӯсти мо Шаҳоб. Муҳаммад Аиз, оҳо, муассиси Soft Club дар чат мебинем. Soft Club ин чӣ намуди барнома аст? Барнома ё ки портал ё ки тоҷикӣ, тоҷикона ё ки амрикоӣ? Чунки номи амрикоӣ дорад, не? Soft Club. Come on, man, it's American. Якумин навҷавонро мебинам, ки бо энергия, шавқи зиёд сухан мекунад. Ҳамин хел ба пеш. О, Муқаддим Ҳафизов, ташаккури зиёд, дӯсти азиз Муқаддим. Сипос, сипос барои суханони зебо ва ташаккури зиёд. Акай Муҳаммадризо, 100 Days of Code-ро ҳар рӯз, окей, 100 Days of Code-ро дар рӯзи чандум ҳастед? Hey, come on. 100 Days of Code-ро ман баросӣ оғоз кардам. 3 маротиба шуд, ки наметавонам муваффақ шудан. Мумкин дар рӯзи бошам, дар як рӯзи ҳаштум, аммо не. Аз Python, аммо не. Шамсиддин ака беҳтарин, супер. Сипос ба Шамсиддинов. Сипос ба шумо. Бале. О, истед, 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 истед. Як дақиқа. Ин аксент аст. Хоб, бозам мегӯм, ки ман тӯли як 5 соли охир дар Тоҷикистон зиндагӣ накардам ва бо забони инглисӣ бисёр суҳбат кардам ва ин ҳамин гап мезанад. Ба забони русӣ ҳам ҳозир. Я тоже понимаю по-русски. Спасибо большое. Дигар дигарҳо. Хоб, акай Ризо. Ино ман аҳамият намедодам. Вау. Хоб, акай Ризо, популярный шидест. Бале, популярный шидестам. Бисёре боз шояд ки дига идома додам метавонам пахши мустақима. Камтар истироҳат, обнӯшӣ, қаҳва, танаффус. Академияи барномасозӣ. Вау, ин зебост. Сипос, ин тавр бошад, мо ин рақиби мо аст, ин тавр бошад. Soft Club ин рақиби мо аст ба IT омӯз. Ин агар ки академияи барномасозӣ бошад, ман танҳо дар бораи илмхона медонам, чунки ин бачаҳоро дар барномаи Алиф дидам, аммо дар бораи Soft Club он қадар маълумоти зиёде надорам. Аммо як дӯсте доштам, ном дошт Саидумар, ва бо мо дар IT омӯз кор мекард ва ӯ гуфт, ки бале, мета чӣ мекунад, бо ҳамин Soft Club ҳамкорӣ кунем, аммо дигар аз идомааш идома надод. Мо метавонистем курсҳои онҳоро таблиғ кунем дар наворҳоямон. Soft Club монанд ба Алиф Академия дарсҳои барномасозӣ дорад. Вау, зебо. Бенямин, акай Ризо, наход Soft Club-ро надонед. Барои чӣ ман намедонам? Намедонам, ки чӣ гуна аст умуман. Дар куҷо аст ва онҳо офиси худро доранд? Бародар, ҳама хуб. Юсуф, ҳамин Юсуф буд, не? Бале. Юсуф, сипос ба шумо. Мумкин суҳбат кунем. Акай Нурулло Сулаймонов, муассиси Soft Club, Soft Club, кӯшиш шавед ба Телеграм прямой эфир лутфан. Бале, агар ки акай Сулаймон, Нурулло Сулаймонов, хоҳиш мекунам, агар ки хоҳед суҳбат кардан, дар Телеграм нависед, ман ба шуморо ба пахши мустақим ворид мекунам ва дар бораи Soft Club ва чӣ гуна қаҳва доштани ин академия суҳбат мекунем, дӯсти азиз. Акай Ризо, навистагӣ ман хон, дар куҷо навистӣ? Акай Ризо, ман химик, агар ёд дошта бошӣ, суҳбат карда будам дар пахши мустақими гузашта. Ба ростӣ бисёр аз бачаҳо менависанд, аммо ҳар яке онҳоро наметавонам дар хотирам дошта бошам, вале сипос ба ту, Химик, ки боз як бори дигаам пайваст шудӣ. Хоб, кадом забони барномасозиро барои сар кардан тавсия медиҳед? Барои агар ки ту ҳамин компютери бибикалонатро, намедонам, сохта натавонӣ ё ин ки таъмир карда натавонӣ, забонҳои барномасозиро нарас. Ва агар ки ин гӯем, Python. Ту бояд худи ҳозир Pythonро омӯзӣ. Муқаддим бародар Ризо гуфтанд, ки барномасоз нестанд. Ин савол, бале, 100%. Яъне ман донишгоҳро хатм кардам чун веб-барномасоз, аммо худро айни замон веб-барномасоз намешуморам, чунки ман бисёртар ба киберамният шавқу рағбат дорам. Аммо барномасозӣ умуман ҳама чизро мо барномасозӣ мегӯем. Яъне барномасозӣ дигар чиз аст, хоб, programming, development дигар чиз аст, таҳиягар дигар чиз аст, дизайнер дигар чиз аст. Бисёре аз ҳастанд, яъне касбҳое, ки ҳар гуна ҳастанд дар IT, яъне фановари иттилоотӣ. Барои ҳамин, бале, шумо ин саволро аз Муҳаммад пурсед, аз одамоне, ки, бале, ба барномасозӣ. Аммо ман Pythonро баростӣ меписандам, чунки бисёр аз корҳоро автоматонӣ мекунад. Ва ман таҳиягари мобилӣ ҳастам. Ман бисёр код менависам бо Flutter ва якчанд барномаи мобилиро низ сохта будам дар вақти донишҷӯӣ. Аммо айни замон тӯли як соли охир ба ростӣ аз он ман коднависӣ дураму бисёртар дар киберамният ва сохтани наворҳо ва сохтани ширкат. Дар ҳақиқат ки эй овозо безеб, боз як дақиқа интар бошад. Узр, дӯстои азиз. Хоб, ҳозир чӣ? Як, ду, се, чор. Ҳама гулбоғӣ ба боғ. Яку, ду, сею, чор, ҳар чорашон ба ҳам ёр. Юсуф, Юнус, Яқуб ва Аюб дар як синф мехонанд. Аз алифбои синфи як ҳамин ягон кас дар хотир дорад? О, дар ин ҷо аллакай Мансур навиштааст: «Ассалому алайкум, хостам суҳбат». Мансур, як дақиқа. Сипос, дӯстои азиз. Ҳозир ман, бале, Мансурра занг мезанам. Бале, Мансур, занг зан. Хоб, Мансур, гап зада, гап занем. Салом алайкум. Салом алайкум. Овозҳо чӣ хел, бародари азиз? Мешавад, овозҳо меоянд. Аз ман чи, аз ман мераванд? Аз он шумо олиҷаноб, олиҷаноб. Хоб, узри зиёд, баросӣ ман нав дидам паёматон дар Телеграм. Беҳтарин, беҳтарин. Бисёр видеотонам тамошо карда истодам. Мақсад, чӣ хеле ки мегӯям, мотиватсия медед дар ҳамон ҷое, ки хусусан русӣ гап мезанед, бисёр писанд омад. О, мой русский язык есть хорошо. Круто, круто. Окей, спасибо большое. Акай, хоб, кани гап зан, кадом дар чӣ мехоҳӣ, бо забони русӣ суҳбат кунем, бо кадом забон суҳбат мехоҳӣ кардан, кадом саволҳоро дорӣ? Тез, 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 ки бачаҳои чатам интизор нашаванд. Беҳтарин, беҳтарин. Мехостам русӣ гап занам, аммо дар ин ҷо бисёри одамон русиро намефаҳманд. Бисёртар мехостам камтар маслиҳат диҳам ё чӣ хел гӯям, роҳҳое нишон буданд, ки мисол барои одамоне, ки нав барномасозиро омӯхта истодаанд, яъне Pythonро маслиҳат медодам, ва онҳое, ки мехоҳанд уже интихоб кардан роҳшона Python, мисол, аз чӣ оғоз кардан, бо онҳо бисёртар ва Дуруст мебуд, ки дар Ютуб нишинанд, яъне бисёре аз онҳо, ба фикрам, русиро мефаҳманд. Дар Ютуб видеоҳо ҳастанд, ки дар 1,5 соат тамоми чиҳои лозимаро гуфта додааст ва онҳо метавонанд аз ютубҳои русӣ низ ҳам тамошо кунанд ва ё метавонанд, агар одамоне ки англисӣ медонистанд, аз Code Camp, гуфтани Free Code Camp, агар шумо ҳам донед, дар ҳамон ҷо ҳам метавонистанд тамошо кунанд. 100%, 100%. Аммо ба бачаҳое, ки забони русия намедонанд, чӣ тавсия медиҳӣ? Барои онҳое, ки намедонанд на русиро ва на тоҷикиро, ягон китоби русиро метавонанд ё китобҳои тоҷикӣ ҳастанд, забони барномасозӣ C++, гуфтани забон, дар он маводҳои тоҷикӣ хело ва хело бисёр аст. Дар китобхонаҳо ман бисёр вохӯрдам, ҳангоме ки дар олимпиадаҳо иштирок мекардам, дар он ҷо забони C лозим буд, дар он ҷо бисёр аз китобҳоро метавонанд пайдо кунанд. Мутаассифона, маводҳо дар забони барномасозӣ Python вуҷуд надорад бо забони тоҷикӣ. Онҳо метавонанд камтар интизор шаванд ва дар айтиомӯз омӯзанд. Хеле ки Epic нуқта, ман аввал хостам дар Epic дарсҳоро гузорам ё дар чи, дар чӣ мегӯед, Udemy гузорам. Дар он ҷо хай дарсҳо, дар он ҷо, афсӯс, ки аудитории забони тоҷик, яъне форсзабон вуҷуд надоранд, то ин ки дарсҳои Python ба вуҷуд ояд. Хулоса, метавонанд камтар интизор шаванд ва дарсҳоро одамоне, ки тамоман русиро намедонанд ё намехоҳанд аз китоб омӯзанд, дар айтиомӯз меомӯзанд, албатта. Бачаҳои чат, оё шумо забони русиро намедонед? Чени мина баъд забони русиро намедонам, аммо ман медонам. Чӣ хел медонам, аммо намедонам. Чени ман медонад, ҳама бисёриҳо мефаҳмад. Ман 100% мефаҳмам забони русиро, чунки ин забон аз бобои, намедонам, Ленин мон омад то охир. Ҳама дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ҳама бо ин забон суҳбат мекунанд ва ин забони дуюм аст дар кишвари мо. Ман фикр мекунем, ки ҳама мефаҳманд ин забона. Ва чӣ хеле ки Муҳаммад навиштааст, онҳое ки русӣ намедонанд ё англисиро, аввал рафта омӯзанд, 100%. Аммо саволи ман ин аст, ки чаро ҳама мехоҳад барномасоз шавад? Чаро айтира дигар соҳа шуда намеравед? Чунки ин душвор аст. Ани замон ҷои кор қариб дар бозор рақобат зиёд аст. Хоб, ва намедонам, бисёр аз ҳамин технологиҳо кори шуморо мекунад, ҳамн чизе ки шумо меомӯзед. Тавсияи ман ин аст, ки аввал равед, умуман чӣ тавр дар бораи Windows омӯзед, чӣ хел Windows кор мекунад, дар бораи, намедонам, networking омӯзед, дар бораи амнияти ши. Бисёр аз одамҳо қати ман суҳбат мекунам: «Ака Ризо, ман барномасозум», аммо дар бораи амнияти дутарафа намедонад, дар бораи, намедонам, бехатарӣ намедонад, дар бораи IP адрес намедонад, дар бораи MAC адрес намедонад, дар бораи VPN намедонад, дар бораи прокси намедонад, дар бораи network умуман намедонад, ки интернет чист, умуман намедонад, ки шабака чӣ хел аст. Яъне гап дар ин аст, ки ин IT соҳаи хелам дуру дароз аст. Ва ҳозир агар ками ту тавонӣ, боз гуфтам, ки суҳбат кардан бо забони англисӣ, русӣ, тоҷикӣ суҳбат карда тавонӣ, ҳамин soft skills мегӯянд, ва қаҳваро нӯшида тавонӣ ва боз тавонӣ, ки рави, намедонам, компютери бибикалонатро соз кунӣ, албатта ки ту метавонӣ ҷои кор ёбӣ. Акай Ризоҷон, бахшиш, ки гаптонро буридам. Дар инҷо як одам гуфта будам, ки дар бораи искусственный интеллект фаҳмон. Мехостам ҳамин чиро бисёртар фаҳмонам, чунки ман зиёда аз 2 моҳ дар ин чи камтар хонда будам. Искусственный интеллект чунин чизе, яъне ба забони тоҷикӣ зеҳни сунъӣ буда, он бисёр 80 фоизаш аз математика иборат аст ва ҳар як нейронҳо, яъне формулаи математикӣ доранд ва дар ҳар як нейрон дар он ҷо маълумотҳо отработка мешаванд, яъне коркард карда, аз мисол аз се-чор даромад як баромад доранд. Ана инро искусственный интеллект, яъне модел гуфта метавонам. Yes, ин афсонавӣ буд фаҳмондаи дӯсти азима, хелам зебо буд. Хоб, бо чӣ дигар иловаҳо дорӣ? Барои онҳое, ки яъне ҳамин хеле ки soft skill ҳоро намедонанд, хоҳиш мекардам камтар интизор шаванд. Ман бисёр аз бисёр мехостам, ки ҳама ин soft skill ҳоро ё чӣ дар айтиомоз, ё чӣ дар Ютуб, дар ягон видео ҳамаи инҳоро гузорам, новобаста аз просмотр у тамошову дигару дигар чиҳо. Мехостам ҳамаи ин soft skill ҳое, ки одамони оддӣ аллакай медонанд, яъне soft IP адрес, интернет чӣ гуна кор менад, забонҳои барномасозӣ чӣ гуна аст, дар IT кадом соҳаҳои дигар ҳам вуҷуд дорад, дар кадом соҳаҳо чӣ қадар маош гирифтан мумкин, дар кадомаш тез дар IT ворид шудан мумкин, ҳамаи он soft skill ҳое, ки худам дорам, мехостам дар одамо, мисол, бо забони тоҷикӣ фаҳмонам. Мисол, бисёртар ҳаракат кардан, фаҳмондан нисбат ба омӯхтан мушкилтар аст, то чунки Бисёр бояд оддӣ карда фаҳмонид. Бале, бале. Ва hard skill ҳоро низ ҳам мехостам камтар, бисёртар. Акун ман hard skill ҳоро ба монанди шумо омӯхта наметавонам, хотя бы мехостам soft skill ҳоро омӯзонам, хеле забони бо забони модарӣ. Марҳамат, бо саволҳои шумо бошанд, дар чат ман ҳам мехостам ҷавоб диҳам. Хоб, окей, Мансур, сипос, сипос фаровон барои пайвастидан. Дар ҳақиқат ки ин зебо буд. Ман умедворам, ки бачаҳо бисёр маълумот гирифтанд. Якчанд чатҳоро мо ҳозир мехонам ва боз ба ту бармегардем, дӯсти азиз. Беҳтарин, вақти зиёд. Бале, хоб, Рамаз навиштааст, ки акай Ризо, шаб то соати чанд таҳсил мекунӣ? Хоб, нигоҳ кун, дӯсти азиз Рамаз, ма дирӯза, дирӯз ҳаётамро гӯем, чунки ирӯз ма бисёр рӯбучин доштаму хонаамро рӯбучин кардам, хӯрок пухтам имрӯз. Баҳарҳол, бале, аммо имрӯз танҳо рӯзи ма буд бо шумо суҳбат. Имрӯз кор дур, аз кор дур гирем, аз таҳсилам дур, танҳо суҳбату, яъне дар як ин чизо, ин гуна рӯзҳо дар як моҳ қариб 3 рӯз мешаванд. Ва дирӯз гирем, дирӯз ман аз хоб хестам соати 7-и субҳ. Пас он соати 8 ба вақти Варшав ман ҷаласа доштам дар Айтиомӯз бо ҳамдастаҳо ва ҳаммуассисонам. Дар он ҷо мо ҷаласа доштем, суҳбат кардем дар бораи нақшаҳои ояндаи ширкат ва пас он 1-2 соат буд. Пас он соат 9 шуд. Аз соати 9 то бегоҳ, то шом ман кор кардам дар болои вебсаҳифаи www.itiomus.com. Вебсаҳифаро куллан дизайнашро нав кардам, умуман нав кардам ва бисёре аз чизҳои хурд хурди нозуке буд, ки мо онҳоро аз хотирамон баровардем, вақте ки онро ҳамун frontend ашро, бале, дизайн кардан, онро ислоҳ кардам ва қариб як танҳо кор буд дирӯз. Ва боз мегӯм, ки ман намеравам рӯзҳои шанбе, якшанбе ба клуб, клаб, инҷоҳо намеравам. Агар ки равам рӯзҳои шанбе, якшанбе, танҳо барои дидани дӯстонам меравам, ки дар дигар хобгоҳ зиндагӣ мекунанд, наздикида, ва меравем, шояд ки дар бораи ягон мавзӯъ баҳс кунем, шояд ки, намедонам, дар бораи ягон бизнес идея суҳбат кунем, шояд ки футбол бозӣ кунем. Яъне ин корро ман анҷом медиҳам. Аммо як ҳафтада аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа ба ростӣ соат соати 7 хоб, соати 10 аз хоб, 7 аз хоб мехезам, соати 10 хоб меравам ва дар дохили вай рӯз то бега дар дохили ҳамин хонаи ман, инҷо офиси ман аст, инҷо офиси Айтиомӯз аст ва дар инҷо таҳсил, таҳсил, таҳсил ва ҳам кор, ҳам таҳсил. Мисол, субҳ барои 40 дақиқа китоб мехонам, шаб барои як соат ё ки 2 соат филм тамошо мекунам барои гӯш кардани забонҳоро. Барои мисол, мой русский не есть хороший, потому что я не выучу русский язык, потому что у меня нету время, чтобы посмотреть русскоязычные фильмы. Если мой друг Мансур, у него есть какой-то совет насчет хороший русскоязычный фильм, пожалуйста, напиши мне на Телеграм, а потом я посмотрю эти фильмы. Спасибо большое. Ва пас он баргардем ба дигар. Субҳ 40 дақиқа китоб, вақти китоб хондан, қаҳва нӯшидан ва шом филм тамошо кардан барои забонҳоро. Фақат забонҳо, ин фақат забони ҳар рӯза, ин ман ҳаловат мебарам омӯзидани забонҳо. Пас он аллакай субҳ соати 10 биёгирем, аз 7 то 8, баъд аз 8 то ҳамин 12 кор мекунам дар болои Айтиомӯз. Мебинам, бо ҳамдастҳоям ягон кӯмаке лозим бошад, мебинам, ки, намедонам, бо таҷрибаомӯзамон ягон кӯмаке лозим бошад, ба онҳо кӯмак мерасонам. Шояд ки ман ба онҳо, ба кӯмаки онҳо ниёз дорам, ба онҳо менависам дар барномаҳои лозимаамон. Пас он ягон вақтҳо мақола менависам барои вебсаҳифаам, ки ном дорад www.rizogif.com. Пас он навори навамро эҷод мекунам. Пас он, намедонам, яъне субҳ фақат дар ҳамин аст. Баъд то соат, баъд хӯроки нисфирӯзиро мехӯрам, бисёртар аз берун харидорӣ мекунам. Яъне, бале, мардум ҳамун хӯроккашонҳо меоранд инро, чунки албатта маблағи бисёр масраф мешавад, аммо ман фикр мекунам, ки вақти ма арзанда аст ба он маблағ. Ва баъд аз вай соати 2, 3, 4, 5, 6, 4 соат комилан диққат мешавад дар кори ширкате, ки ман мекунам. Ман дар он ҷо мутахассиси IT ҳастам ва дар он ҷо мо ҳамун корҳои хурд хурдеро дорем ё ки ҳамун ба забони русӣ задача ё ки масъало, мисолҳои хурде дорем, ки мо бояд ҳал кунем. Ва шояд ки ҷаласаи онлайн дошта бошам, дар он ҷаласа ворид мешавам бо тариқи Microsoft Teams ё ки Zoom. Шояд ки бо ким кадом мудир ё ки CEO е, ки муштарии мо аст, бо онҳо суҳбат мекунам ва компютери онро як бор мебинам, ки ягон malware нест, ягон кас ҳуҷум накард, ҳама рамзҳо бақувват ҳастанд, бехатари дутарафа, амнияти дутарафа ҳаст. Яъне ҳамин гуна корҳо аст 4 соат. Ва баъд аз вай Аллакай соат ки мешавад 6, аз 6 то 10 ина касе ки бо ма мехоҳад суҳбат кардан, метавонад ки бо ман дар Zoom суҳбат кунад, бо онҳо суҳбат мекунем, ё ин ки бале, наворамро таҳрир мекунам, наворҳои вебнома ютубиамро ба дараҷаи фантастика. Яъне ҳамин хел рӯзои ма мегузарад. Танҳо аз хона берун қариб ки намеравам, дар ҳамин хона аст, берун равам агар дар ҳафта як бор, дигар намеравам. Маҳз барои ҳамин вақти ман зиёд аст. Ва умедворам ки ба ин савол ҷавоб додем. Ва бармегардем ба як савол ма ба Мансур метем, ки савол ин савола Мансур ҷавоб диҳад. Ман шейх навистааст ки ман сипос мегӯям ба касе ки дар чати телеграматон курси ройгони 100 Days of Coding дар телеграм равон coding дар телеграм равон карда буд. Албатта, дӯсти азиз, чаро не, вай дӯсти вайро ман худам равон кардам, ё ки шояд ки Умар равон карда буд, он вақт мудир шабакаҳои иҷтимоӣ буд. Сипос бепоён, мо шодем ба ин. Акай Ризо, шумо дам гиред, ман мехостам ба одами акай Меҳроб ҷавоб диҳам. Математика вероятности программист шудан. Ман камта об гирим, оз миём. Дар аввал шахсе ки мисол математикаро намедонад, вай одам метавонад уже дар дигар соҳаҳои, дар аввал соҳае ки математика лозим нест, метавонад равад. Мисол, ин метавонад frontend ё метавонад testing, test developer, ва он одамоне ки дар backend ҳам почти лозим намешавад. Ва математика дар кадом соҳаҳо бисёртар лозим аст? Гуфтем, дар искусственный интеллект, бисёр аз дар бисёр аз соҳаҳо ки нейронҳо месозанд, дар он ҷо лозим мешавад, ки математика 80 фоизашро ташкил медиҳад. Ва дар математикаро шумо дар аввал метавонед ки бе математика оғоз кунед ва дар давоми омӯзиштон, баъд аз оне ки шумо асосҳои барномасозиро омӯхтед, ва дар он ҷо математикатонро камтар дуруст кунед. Он ҳам ба дараҷаи олӣ не, метавонед ки ба дараҷаи мактаби миёна, яъне маълумотҳои мактаби миёна. Яъне гуфтем, дар аввал математика лозим нест. Агар шумо метавонед ки data science барномасоз шуданӣ бошед ё метавонед ки искусственный зеҳни сунъӣ барномасоз шуданӣ бошед, шумо метавонед ки математикаро аз ҳозир оғоз кунед. Вагарна математика лозим нест, агар хоҳед ки mobile разработчик ё вебсайт разработчик, web developer шуданӣ бошед ё бозӣ сохтан бошед. Барои Python-ро омӯхтан гуфтид, математика лозим нест. Ака, метавонед ки аз синтаксиси забон оғоз кунед ва синтаксисҳои забонро аввал дар китобҳо ҳаст, на он қадар бисёр. Тип данных гуфтани, аз чӣ намуди данный ҳо вуҷуд дорад, чӣ хел барнома кор мекунад, ООП гуфтани чиз ҳаст. Яъне ООП ин камтар мушкилтар аст ва ҳаминҳоро яъне дар асос меомӯзед ва баъдан математикаро омӯхта, дигар соҳаро интихоб менед. Мисол, агар шумо Python омӯхтед, шумо метавонед ки web developer ё ҳатто метавонед ки дар Android барнома созед. Хоб, ташаккури зиёд, дӯсти азиз Мансур. Акнун навбати мо. Хоб, бале, Муҳаммад азиз, ҳамон газетаи Торун дар бораи чӣ бошад, ки дар ҳамон наворият аст? Ин газета, ин ба фикрам дар назар дорам, дар ин ҷо ма ё ма ҳастум, Ризо Гюев аст. Хоб, ма ин камераи веб камера аз камта болотар кунам. Хоб, ин ма ҳастум ва як наворе карда будум аз Торун. Торун ин шаҳре ҳастае, ки дар наздикии мо ҳастае. Хоб, дар наздикии мо ҳаст ва онҷа меравӣ, ҳамин бачаҳако расм мегиранд, расмҳо мегиранд, ки ройгон мегӯянд, ки ройгон аст, ва пас он ба ту маблағ ба пардохт мекунӣ. Ва барои ягон чизе нест, танҳо ман расм ҳастам, гӯё ман дар ҳамин соли 1956 будум ва дар бораи ман касе навиштааст чизе. Ин гуна дар расм дорам, аз Варшавам аст, дар тараф яти дигар аз Варшаву аз Торун. Торун яке шаҳрое ки Николас Коперникус дар он ҷо зиндагӣ мекард, яке аз одамони бақуввати соҳаи илм, ки вай хонаи ҳамун аст ва яке аз шаҳрҳои, бале, сери меҳмони ин кишвар аст. Ва бале, марам дар наздикии мо аст, ҳамин 30 дақиқа дур аст аз мо. Бидгош ва Торун қариб ҳарчун як ҷоанд. Бале, дар ҳамон ҷо рафта будем ва расм гирифта будем. Агар хоҳед ки бисёртар навора дар бораи Торун бинед, як наворе карда будам бо дӯстам Кемал, ки аз Курдистон аст, ваям курдистониҳоам ориёӣ ҳастанд ба мисли мо. Ва бале, бо вай ин наворро эҷод карда будем. Хоб, шейх нависад, ки дигар навор бо Амирӣ намешавад? Ба ростӣ намедонам, шояд ки анҷом диҳем. Амирӣ ин дӯсти онлайни ма аст, ма онро ӯро бореам надидам аз пеш. Танҳо, бале, ӯ аввалин шахсе буд, ки ба ман паём равон карду мехост аз кору зиндагу фаъолияти ман хабардор шавад. Ва баростӣ сипос ба ӯ. Ва аммо он қадар дар суҳбат нестем. Мисол, ваям дарс дорад, кор дорад, блоги хуча дорад, вале шояд ки ягон вақт боз бо Амирӣ дар суҳбате бошем. Агар ягон пешниҳодҳо бошед, шумо дошта бошед, ки мо метавонем ба шумо кӯмаке расонем ё ки ягон навор эҷод кунем, чаро не, албатта ман лаззат мебарам аз суҳбат кардан бо ин гуна бачаҳо. Мисол, Мансурам бачаки зеб, мисол, бачаки беҳтарин аст, чунки як менависад, суҳбат мекунад. Ва бале, ба дигари савол, дигар навора гуфтем, агар математика, ин саволро ҷавоб додӣ. Хоб, салом, ака Ризо. Салом, Манучеҳр Назаров, салом алейкум, шом бахайр, дуруд бар шумо, ҳама саломҳое ки дар дохили мо, дар дохили кишвар аст. Ака, ман чӣ хел пеши шумо биём? Пеши ман набиё, дӯсти азиз. Чаро пеши ман мебиёй? Агар ки барои айти бошӣ, набиё, тавсия на ин ки ман бад мебинам тура, балки яъне дар ғарибӣ зиндагӣ кардану дур будан ин кори хуб нест. Барои сайёҳат биё, дӯсти азиз, чаро не? Ягон рӯз биё, қаҳва мекунем, менӯшем дар ҳаминҷа. Мисол, омадӣ давлатҳои кишварҳои аврупоӣ, навис, вақт бошад, меравем, мешинему чой менӯшем. Аммо барои зиндагӣ кӯчидан чаро лозим? Хона дигар асту қуртоби модарҷон дигар аст. Баргаштем ба саволи Меҳробҷон Холов. Ака, ма чӣ хел, окей, Амиршоҳ 95. Салом, Ризо, хуб ҳастӣ? Чӣ ба як реклама намекунитон ютуб калонна, ютуб каналтона? Барномаҳои ютубии шумо фоидаовар аст ба ҷавонон. Баростӣ, Амир, Амиршоҳ, ба фикрам, ки шумо аз ман калон ҳастед, шояд калон набошед. Акай Амиршоҳ, сипос барои тавсия, аммо ман мехоҳам, ки бе ҳамун реклама ё ки таблиғот пеш равам, чунки ман барои муштариҳо, яъне барои тамошобинон намехоҳам навор эҷод кунам, чунки ин як дом аст. Дом маънои онро дорад, ки машҳурияти зиёд, маблағи зиёд, хоб, attention ё ки ҳамун таваҷҷӯҳи зиёд метавонад, ки манро аз кори беҳтар кардан дур барад. Албатта, тамошобини зиёд зебо аст, аммо агар ки ман як умр аз дунболи тамошобинон шавам, шояд ки дигар аз дунболи беҳтарин эҷод кардани наворҳо нашавам. Албатта, ин акнун вобаста аз шумо аст, дӯстои азиз. Шумо тамошо мекунед наворро, шумо бояд ба хулоса биёед, ки кадом наворро тамошо кунеду кадом наворро тамошо накунед. Ва агар ки наворҳои ман ба шумо писанд бошад, аз шумо танҳо чӣ меравад? Тугмаи лайкро ё ки тугмаи мақбулро гузоштан, шарҳ менависӣ ва ба дугарот ва ба дигарот, бале, ба дигаро ҳамрасонӣ мекунӣ. Ҳаминро агар кардӣ, мисол, як панҷ каси ту равон кардӣ, вай панҷ кас панҷ каси дигарро равон кард, ҳамин хел мо аллакай калон мешавем. Аммо ман раваму бо як, намедонам, блогери дига да бо диҳам 100 евро, то ки вай кори манро таблиғ кунад, ин кори худамро худфурӯшӣ аст ба мисли, яъне фикр мекунам. Чунки албатта айтиомӯзро таблиғ мекунем, айтиомӯзро таблиғ мекунем ҳамчун платформа, аммо зиндагии худро таблиғ кардан, дигар одамро пардохт кунем, то ки зиндагии маро таблиғ кунад, не, ба фикри ман ин кори хуб нест ва барои ҳамин ман таблиғ намекунам. Албатта, маро даъват кунанд, меравум, ҳатман меравум. Ва ин барномаи ояндами ҳафта бояд барномаи мо дар китобхон нашр шавад ва умедворам, ки меояд як 300, 200 кас, шояд аз онҳо биёянду навораи маро тамошо кунанд. Аммо ба ростӣ, маблағи зиёд, тамошобини зиёд, машҳури зиёд метавонад бисёре чизҳое, ки муҳиманд дар ҳаёт, аз байн барад. Хоб, ба дигар савол меравем ва баъд ягон саволе чӣ тиед, вобаста ба технология тиед, то ки Мансурам ҷавоб гӯяд. Аз куҷои Сагирдаштӣ? Ман аз ноҳияи Дарвоз, ҷамоати Сагирдашт, деҳаи Кулумбай Боло будам. Дар он ҷо калон шудам, то як 10 сол зиндагӣ кардам ва баъд ба Душанбе, ба Рӯдакӣ кӯчидем. Соли 2010 буд ҳамин хел, аммо то соли 2010 дар он ҷо аз дунболи гӯспандчарониву подабониву каҳдраву алафдураву карчикачинӣ будам. Бале, то он солҳора. Ва барости сипос ба волидайн, агар ки онҳо намекӯчиданд аз унҷа, шояд ки ман то ҳол даҳмарда будам. Вале бозам бисёр аз мардум фикр мекунанд, ки ҳама чизе, ки ваё доранд, хучон кор кардану хучон меҳнат кардан, аммо ваё намедонанд, ки модар аст дар пушт, падар аст, бародар аст, кишвар аст, муаллим аст. Агар ки инҳо набошанд, ту хок бало нести. Баростӣ, яъне ҳама чизе, ки мо дорем, аз ваёст ва сипос ба онҳо. Бале, ман сипос ба волидайн мегӯм, ба бародарон. Хоб, Сагирдашт ба пеш не, ин кор не, Тоҷикистон ба пеш. Дӯсти меҳрубон, ман намехоҳам, ки ту як минтақаро тарафдорӣ кунӣ. Мо як кишвар ҳастем, як забон, як шаҳрванд, мо як паспорт дорем ва ман намехоҳам, ки, бале, дар байн барои пӯсту қавму нажоту дину миллату пӯсту инҳо мардум мардума ҷудо кунанд ба ҳамдигар. Ма Ман парвое надорам, ки ту аз, намедонам, аз Сағирдаш ҳастӣ, аз Бадахшон ҳастӣ, аз Кӯлоб ҳастӣ, аз Душанбе, аз куҷо ҳастӣ, нестӣ, ту дӯсти беҳтарини ман ҳастӣ ва ман тура ба мисли дигарон нигоҳ мекунам. Хоб, ассалому алайкум, Гиёев, созен, саломатиё хубанд. Раҳмоналӣ Хоҷаев, шом бахайр, Раҳмоналӣ Хоҷаев, сипоси фаровон барои пайваст шудан дар пахши мустақим. Ман созам, саломатиёма хуб ва умедворам, ки шумо ҳам хуб ҳастед. Ягон савол дошта бошед, марҳамат. Бале, бобоҷон, метавонед дар Телеграм пайваст шавед, нависед дар Телеграм. Дӯсти азизи ман Мансур 100% вақт метиҳад ба шумо, агар ки шумо нависед. Ҳамин навис дар Телеграм, гап зан, ки акай Ризо, ози ман ҳамун Телеграм кушодум, мехоҳам пайваст шудан, ман шуморо даъват мекунам. Братишка, брше, брше чӣ маъно дорад? Мансур, брше чӣ маъно дорад? Намедонам, ака, лаҳҷаи мо камтар дига хел аст нисбат ба шумо. Охай, чхел лаҳҷа ман суҳбат надорам, ман тоҷикӣ суҳбат дорам. Мумкин ба пеш бошад. Окей, аз куҷои Рӯдакӣ мешавӣ? Ман аз Ленинград. Ман ба ростӣ аз Рӯдакӣ куҷотон дурад? Рӯдакӣ аз панҷум микрорайон, панҷум ном дорад як ҷо, ки кирпични ҳам хеле ҷо ном дорад. Гимназия бачагони лаёқатмандро донед? Дар ҳамон ҷо ман мактаби бачаҳои лаёқатманда, бале, хатм кардам. Бале, ака, оиди омӯзиши забони инглисӣ чанд ҳарф занед. Окей, мехоҳӣ, ки ман ба забони инглисӣ суҳбат кунам? Агар ягон касе хоҳад бо забони инглисӣ суҳбат, come on, I would like to talk, bro. I would like to talk with you, bro. Why not? Манучер. Хоб, ози як кас навиштааст дар пахши мустақим, ки мехоҳад суҳбат кун дар Телеграм. Ози як дақиқа, агар ки ҳо гап занад, умедворем, ки Мансур бо мо иҷозат метиҳад. Агар ки, Мансур, ягон чиз илова дошта бошӣ, марҳамат. Не, иловагӣ надорам. Ногуфта намонад, русия ман чӣ хеле ёд гирифта будам дар вақти барномасозӣ омӯхтан, аз китобҳо хонда хонда ёд гирифта будам. Сад афсӯс, ки дар онҷо англисиро оғоз накардам. Забони русияро ту дар Русия хондӣ, омӯхтӣ? Не, дар Тоҷикистон, ҳангоме ки айтиро меомӯхтам. Я тоже понимаю по-русски, но я не люблю этого языка. Ба мақсад не, ки ман забона умуман бад мебинам, чунки дар хона, дар оила як мур мегуфтанд, ки ту бояд забони русиро омӯзӣ, чунки Русия меравӣ. Я никогда не хотел, чтобы быть в России. Ну да, я буду там. Думаю, что на следующий год я буду в России как турист. Я хочу, чтобы быть в Москва, в Петербург. И Петербург есть мой любимый город. И потому что там есть европейские здания. Для этого я хочу, чтобы быть в Санкт-Петербург. А кто там есть у нас в чат из Петербурга? Думаю, это Амири там учит. А, окей, хорошо. Окей, хайр, хеб бошад, Мансурҷон, шаби хуш, ва ма як бачаки дигар қабул мекунам, хоб? Акай Меҳроб, гуфтан, аз куҷои ман, аз Истаравшан. Ба ҳама шаби хуш. Дар мо соат 11 шуд. Тамом, ту бояд худ ёзир хоб равӣ. Хайр. Беҳтарин. Тез ҳарф намезанам. Барои чи англисӣ тез ҳарф мезанам? Чунки ваё забони хучонанд. Турам ба тоҷикӣ тез ҳарф мезанӣ ку. Окей, deleted account. Хоб, дӯсти меҳрубон, кани суҳбат кида, суҳбат кунем, Холид. Ассалому алайкум, ба фикрам мана шинохтед, устод? Албатта, ту ҳамун дӯсте ки ҳастӣ, меоӣ, меравӣ. Мо туро аллакай шинохта кардаем ва аллакай дӯстони онлайнӣ ҳастем. Сипос, ки пайвастед. Салому алайкум ба ҳама, ба ҳамаи касоне, ки прямой эфири шуморо тамошо мекунанд. Бовар кунед, хеле фоида овара прямой эфири шумо. Бисёр чиз, асосан ман барои хотири як чӣ гуфтани омадам, ки дарси дуюми Python кай мешавад? Бале, хоб, шумо охирон пости маро хондед дар Телеграм, ки дар бораи айтиомӯз мо чӣ гуфтем ва чӣ навиштам? Ростиш, не, ба фикрам. Бале, хоб. Мутаассифон. Бале, хоб, гап дар ин аст, ки мумкин дар 2 ҳафтаи охир оянда ҳатман қисми дуюма барорем, чунки шумо медонед, ки вақте ман навор эҷод мекунам, ма барои маблағ намекунам ва я ма барои машҳур одамо намекунам, ва барои мекунам, ма дӯст медорам ва сифат ма мемонам. Ва ба ростӣ охирон ҳамин навори қисми якуми Python ба бисёре аз бачаҳо писанд омад, чунки ин гуна навор касе ҳатто накардааст, на дар донишгоҳ, на дар мактаб, ба ин гуна таҳрир. Ва бале, худо хоҳад, 2 ҳафтаи ояндада ҳатман қисми дуюмша месозум ва ба шумо пешниҳод мекунам. Ва менависем, ки ту бояд худ ҳозир Python-ро омӯзӣ, қисми ду. Беҳтарин мешавад, устод. IT омӯз буд шуд, ба фикрам, ман проекташ уже ҳама камбудиёш будана. Не, вай то вай хеле кор дорад. Баростӣ, қонунҳо дар дохил хеле кор дорад. Нигоҳ кунед, мо ширкати расмӣ ҳастем ва мо бояд қонунҳои зиёдеро нависем. Ва ин ширкат дар Аврупо ба харита шудааст ва дар ин ҷа ҳамун маълумотҳое, ки мизоҷони мо ворид мекунанд: ном, насаб, почтаи электронӣ, рамз, ҳатто муаллим бошанд агар, суратҳисоби бонкишона ворид мекунанд. Ина бояд мо ҳимоя кунем ва ина қонун нависта накун. Мо ҳуқуқшиносҳоро дорем ва онҳо кор карданд дар болча ин замон. Агар официально шумо ҳамин корро накунед, чӣ мешавад дар оянда? Хайр, чаро ма бояд? Ман хеле одам нестам, ки мисол официально кор накунам. Ма бояд, ма дӯст медорам андоз супоридана, ма дӯст медорам расмӣ будана. Вебсайтҳо дорам, ман хам вебсайтҳо дорам. Ба фикрам, хеле вообще корҳои давлатӣ, масалан, қонунӣ ягон майда. Ин кори хуб нест. Агар ки ман донам, ки вебсайт қонунӣ нест, ман тара ҳаргиз кор намекунам. Шояд ки ту хакер бошӣ, маълумотои мара гирӣ, бари фурӯши дар dark web, намедонам, шояд ту одами бад бошӣ. Ман тара чӣ хел бовар кунам? Дуруст. Не, 100%. Мисол, сабабе ки нигоҳ кунда, ман вақте ки соли 2022 ба Душанбе рафта будум, соли 2022, ва дар радио гӯш кардам, ки гуфтанд, ки сабабе ки зиёда аз, намедонам, дусаду чанд ҳазор амин стартапҳои соҳаи технологӣ муваффақ нашуданд дар кишвар, он буд, ки онҳо комилан рӯйхат намегиранд, андоз дар рӯйхат нестанд, ба қайд нестанд. А вақте ту расман рӯйхат надорӣ, қонунҳоро наменависӣ, вай нигоҳбин намекунӣ, иловаҳо надорӣ, чаро ки мисол ман ҳамчун муштарӣ, одами доно, бофарҳанг, ман албатта ба ин гуна одамо ном насаби ман қимат дорад, арзаи вай миллион месад насаби ман дар dark web. Шояд ки ман дар оҷа гузорум ва ту, мисол, ҳозир ман ҳамчун мудири ҳамин ширкати IT омӯз, вақте ки ман дар backend ворид мешавам, ман мебинам ҳамаи одаморо, ки киҳо ворид шудану расмҳои ваё дар ҷай. Ман масъулият дорам, ки ваёро нигоҳбин кунам. Амнияти ваё дар дасти ман аст. Пагоҳ як шавад ку, ваё ҳуқуқ доранд, ки ба мақомотҳои байналмилалӣ, ба намедонам, ба қонунҳои байналмилалӣ ваё метавонанд, ки ширкати мара ба суд диҳанд. Ва ин зебост. Ва манам метавонам, ки мисол ваё агар қонунҳоро вайрон кунанд, мисол, пагоҳ мо курс мемонем, биё гирем, Холид курс месозад, дар IT омӯз мегузорад ва бовар дорад ба мо, чунки курси вая касе дуздӣ накунад, ғорат накунад, ҳамин хел аст. Ва ту бовар кардад ба мо, метиҳӣ курса ва мо бояд нигоҳ кунем. Барои вай мо коди хуб нависем, мо бояд ба барномасозони боваринок ҳамкорӣ кунем, мо бояд бо ширкатони боваринок ҳамкорӣ кунем, то ки ту ҳамчун муаллим, вай маҳсулоти ту аст, вай ту ишқи ту дар уҷа аст, гузоштагӣ ҳастӣ. Вай мо намехоҳем, ки дигарро ғорат кунанд. Агарам кардан, мо вай ора ба суд метиҳем. Мисол, агар касе ғорат кард ҳамин курсҳои сохтагии тура, мо ҳуқуқ дорем, ки вай аз рӯи қонунҳои ширкатмон, аз рӯи қонунҳои вебсаҳифамон ва ба ҷавобгарӣ созем. Ва ба ҳар ҳол як кас ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Аммо ин гуна ин аст мақсад, дӯсти азиз Холид. Қонунӣ карда. Бале. Инам, чунон ки мо медонем, бисёре аз одамҳо аҳамият намедиҳанд, масалан, ҳамаи аз тарафи давлат тасдиқ шудагӣ аст ё ки ҳами чӣ хел ҷамъияти дорои маҳсулот, масалан, чӣ хел ҷамъията ё ки чӣ хел вебсайта, ҳамеша нигоҳ намекунанду бисёр регистрация мекунанд ё маълумотҳои худшон метиҳанд. Инам эҳтиёт кардан дар кор, ба фикрам, ҳама. Эҳтиёт не, ин сатҳи пасти илмии ҳамун мардуме, ки ворид мешаванд ба ин гуна платформаҳо. Барои мисол, дар кишварҳои Сатҳи паст ҳам гуфта намешавад, чунки медонем, вебсайтҳо бисёранд. Ако ҳар як кас, ами ҳар як одаме, ки истифода мебурдагӣ, намедарод як соат литсензия вая хонад, дига дига чиёша хонад, медарод, сразу корро буд кунам гуфта, маълумот метиҳад, чиз мекунад. Ва барои мо эҳтиёт кардан дар кор. Аз сабаби бесаводу соф бесавод буданаш ин хел намешавад. Аз сабаби, масалан, саросима ё дигар корҳо, ман худам чанд бор ин хатогирӣ кардагиам, мутаассифона. Бале, чунки одамони бад дар ҷаҳони онлайн зиёданд. Яъне нигоҳ кунед, дӯсти азиз, ман савол: мо дар куҷо медонем, ки масалан баъзе компаниҳое, ки, фарз кардем, литсензия доранд ва чизҳои худашонро дар чӣ кушодагианд, ҳамоно маълумоти моро намефурӯхта бошанд? Вайҳо мо аллакай нависагем, ки мо ба маълумоти чӣ кор мекунем. Мисол, ширкатҳои бузург, Udemy-ра бин, Алифа бин, рав киро бин, Фейсбука бин, маълумотро умуман навиштагӣ аст ба забони инглисӣ. Як бор ҳамин қонунҳои охир мо навиштагиро навиштем, ки мо ба маълумоти холӣ чӣ кор мекунем. Умуман навиштагием, ки чӣ кор мекунем. Мо навиштагием, ки бо маълумоти холид Мо метавонем, ки вай истифода барем, дар оянда аналитикаи вебсайтҳои худмонро ба дараҷаи зеботар кунем, аммо мо вай ҳаргиз ба ширкатҳои бузург намефурӯшем. Яъне чӣ хеле ки, аммо ту вай бояд пеш аз он ки ту ба вебсайтҳои мо аз рӯйхат мегзарӣ, нависагист, ки ба ин қонунҳо розӣ ҳастам, ва ту бояд ки рави бини унҷара ва нигоҳ кун. Сабабе ки ма чаро ки як умр дар болаи Алиф гап мезанам ва боре ма Алифа надидаму истифода, яъне набудум дар коргари ва ё сабаб ин аст, ки ҳамин Абдулло, Абдуллое ки мо медонем, ва яке аз бузургтарин, бале, Абдулло Қурбон, бузургтарин соҳибкор аст дар кишвар ва ӯ ҳамин рӯи худро Сармояи Алиф уже ба 200 миллион доллар расидагиай. Бале, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Бале, мақсади мо он аст, ки ҳамин шахс худро дар ҷаҳони рақамӣ нишон медиҳад ҳамчун мудир, CEO. Мебурад, мегӯяд, ки ҳамин лоиҳаи мо аст, аз ма ҳамкоре ҳастам ва ма ҳамаи чиза масъулията ба дӯш мегирам. Аммо ма бонкҳоеро медонам, ки ма комилан дар бораи мо маълумот надорем. Мисол, ман намедонам, ки мудири Содиротбонк ки аст, ман намедонам, ки мудири, намедонам, тоҷи дигаро ки аст, ман намедонам, ки мудири. Чаро? Чунки ва ё худшонро нишон наметиҳанд. Вақте ту худро нишон наметиҳӣ, ин аллакай red flag аст. Ман ту муштарӣ, туро парчами сурх аст, ман туро бовар намекунам, чунки ту ҳатто метарсӣ аз номи худро доштан. Ман худам шахсан ҳодисаи ами Алифа мешиносам ва Эсхата, дигароша намешиносам. Чунки ва ё худшонро нишон метиҳанд. Агар ки нишон диҳанд, мешиносем. Мисол, ҳамин бро гап зан, ки рӯз бахайр, номи ма Ризо ва ман мудир дар Айтиомуз. Чӣ фикр мекунӣ, ягон ҷои бад аст, бача мардак бар ин ростқавлона, одилона бо муштариё, мизоҷон суҳбат кунӣ? Агар ин ҳамин мақсади ман ҳамин аст дар ҳамин умуман Ютубу шабакаҳои иҷтимоӣ. Ман дар инҷо омадам, аввал ин ки ман дӯст медорам аз навор эҷод кардан, дуюм ки ҳар як навори ман дар бораи Айтиомуз аст. Ин платформа аст, ки ман мехоҳам ина бузург кунам ва ин ҳама медонад. Ман намехоҳам гуфтам, ки э, не, ман инҷа барои не, ман баъд оянда гап занам, ки эй, ман барои кора накардам. Ман рӯи рост мегӯм мардума, чунки фарқияти ман аз дигарон ҳамин аст. Ва бале, манам тавсия метавам ба Холид, ки агар ки ягон стартап дорад, ягон идеяи зебое дорад, ки Тоҷикистонро иваз мекунад, ҳама чиза расмӣ кун, дӯсти азиз, то ки пагоҳ ту ҳам мушкил намекунӣ. Ҳуқуқшиносоро бин, мо ҳуқуқшинос дорем дар инҷа, мо забоншинос дорем дар инҷа, мо ҳамуассисон бар мо ин гуна одаморо дорем ва маҳз барои мо кор мекунад. Агар не, бефоида аст он гуна идеое, ки танҳо сайт асозиву қонунӣ набошад, чунки он гунаҳо бисёру бисёранд. Дуруст, медунам. Не, дар оянда хоҳад ҳамаша қонунӣ мекунем, ҳамаи стартапҳоро. Бале. Савол дигам дар бораи Ziply AI чӣ гуфтанӣ доред? Дар бораи чӣ? Яке аз Ziply AI. Баросӣ, ман он қадар аз дунболи омӯзиши ҳамин стартапҳое ки не, ман фаҳмидам, фаҳмидам. Азимҷон Азимиро ман медонам, стартапҳошо медонам, аммо гап дар ин аст, ки ман он қадар аз дунболи омӯзиши онҳо нестам айни замон. Ин як. Дуюм ин ки, бале, агар ягон баромадҳо кунад, вай ама Азимҷон Азимӣ ва Абдулло Қурбонов, инҳо идеали ман ҳастанд дар соҳаи тиҷорати кишвар ва ман кӯдаке ҳастам, ки аз вайҳо чанд сол хурд ҳастам, ҳатто даҳҳо сол, ва аз вайҳо ман бисёр чиз меомӯзум. Аммо яке аз ҳамин презентатсияша дар кишварҳои амрикоӣ дида будам бо забони инглисӣ. Бале, вай мехоҳад, ки дар Форбес машҳур бошаду умуман ин бозорро ба амрикоӣ, бале, дар сайёра барад ва ин зебост ба фикри ман. Зеҳни сунъӣ, умедворем, ки вай муваффақ мешавад ва агар кишид, ҳамаи андоз ба кишвари мо меравад ва экономикаи мо ҳам бақувват мешавад, агар ки миллиард доллара шиди ширкат. Дуруст, беҳад чиз кардан, асосан барои бонкҳо зеҳни сунъиро дароварданӣ ҳастанд. Компания, ба фикрам, як сол ё ки чанд сол, як сол пеш 6 миллион доллар меарзид, ҳозир то 22 миллион доллар шудааст, даже зиёдтар. Вау, ана ин дигар гап аст. Бале, зеҳни сунъии стартапҳо баросӣ бақувватан, аз хотир набур, ки вай бачаҳо хушон бақувватан. Ҳамин Азимҷон Азимӣ, ин умуман бақувваттарин шахсе ҳаст дар кишвари мо дар ин соҳаи технологӣ. Вай уже, ба фикрам, дар 19-солагӣ донишгоҳи Ҳарварда, ба фикрам, буд. Стенфорд. Бале. Дар 19 солагӣ, даже хеле аҷиб аст. Я вай кӯдакӣ як чизи худодод доштиян ҳамун шахс, ба фикрам. Бале, аз хотир набар, ки танҳо худодод не, вайҳо як чиз дига мегӯянд, unfair advantages, чизе ки барои чи, бартарии ноодилона, бартарии ноодилона гуфта чиро мегӯянд, ки вай аллакай дар Амрико буд, вай аллакай дар Ню Йорк буд, вай аллакай дар байни мардуми Найкиву Волл Стрит буд. Ва ту наметавонӣ худро бо вай муқоиса кунӣ. Барои ман Ризо Гиев ҳаргиз худро бо ин гуна одамон муқоиса намекунам, чунки ман умуман дар дигар зиндагӣ будум. Худата ба дигарон, ба ҳеҷ кас муқоиса кардан даже дуруст нест. Бале, бале. Но не, он шахс, масалан, историяшон ман дидам аз ҷое ки интервю додан, аллакай дар 4 солагиашон уже ба қариб чанд забон гап мезананд ё ки ба ҳозир чиз қобилияти бисёр доштагӣ да. Дар синфи 7 солагишон, ба фикрам, синфи 5 мерафтагӣ ё чӣ ман хеле барои ҳамин гуфтам, аҷиб буд. Хоб, кӣ навиштааст? Муҳаммад навиштааст, ки Холид, агар махфӣ набошад, чӣ вебсайтҳо доред? Метавонед якашро бигӯед? Ҳо, метавонам. Короче, якта барои хотири чиз мегӯм: интернет магазин, вебсайт. Мехоҳам дар оянда маркетплейсаш кунам, иншоаллоҳ, агар Худованд хоҳад. Айни ҳол чи аст? Технотоҷ шоп. Технотоҷ шоп. Бачаҳо, барои таблиғот зиёда аз 15 кас тамошо мекунад ва медонанд ина, шояд ки баъдан тамошо кунад. Асари нав зебо гап занина. Хоб, то ки мардум раванду истифода баранд хизматрасони. Вебсайти шахсии худама дорам, вебсайти шахсии худама дорам, бо ютуб каналам дорам. Мехоҳам дар оянда подкастҳои муҳим бо ҳамин мутахассисони олии рутбаи худамон интервю гирам, масалан, мисли шумо, шахсоне ки мутахассисанд ва дар хориҷа кор мекунанд, барои хотири омода шудан ба интервю додан яки. Мара даъват мекунед? Забони, албатта, албатта, иншоаллоҳ. Ният дорам, ки шахсони мутахассис, на он шахсоне ки, масалан, рафта дар гӯшапару интернет. Дуруст, хеле чизҳо не, шахсони мутахассис, ине ки чӣ хел, масалан, ба Google спордан интервю, чӣ хел ба Google, ба Facebook, Open AI ё ки Nevada ё любой намуди ин чизҳо интервю спорда, ҳамонҷо, масалан, тоҷиконро ёфта интервю гирифтан лозим. Масалан, ҳастанд, ман якчанд та шиносҳо ҳастанд, ки дар Америка кор мекунанд, дар хеле компанияи бонуфуз, даже дар Google. Барои ба фикрам, интересный барои ҷавононе ки нав баромада истоданд, ба гуфтаи шумо, кӯдаконе ки ҳозир нав баромада истоданд, онҳо ине ки тавонанд, ки аз ҳамин подкастҳои мо ягу баҳра баранд, ягу фоид баранд. Инам хеле хурсандӣ овара, иншоаллоҳ. Дорем. Дуруст, мутаассифона, подкаст гӯшкунӣ аз худмон кам аст ва подкастам, ба фикрам, кам каналҳое ҳастанд, ки мекунанд. Барои хотири ҳамин ва бо як нақшаи дига дорем, ки агар ки ҳамин идея комилан проектиша тоем презентатсия карда, ягон канали телевизионӣ кушоданем. Чаро ози дигар касе телевизион тамошо намекунад? Не, чаро не? Асосан, то ҷое ман медонам, тоҷикистонан интернет дар хайҳо мумкин дар шаҳрҳо хубтар ривоҷ ёфтааст, не ки, аммо дар 100% меравад ба интернет. Дар 5 соли оянда телевизион аз байн меравад, радио дигар нест. Ози 5 соли оянда меравад. Байн намеравад, ба фикри ман. Телевизорам нуфузи баланд дорад. Дар Амрико касе телевизор тамошо намекунад. Дар Амрико касе телевизор тамошо намекунад. Ҳама Ютуб, шабакаҳои иҷтимоӣ, умуман ози ба Netflix агар филм тамошо кунанд. Дар Амрико ин ози агар ки ту дони дар бораи яке аз рақами якум ютубер ном дошт дар ҳамон солҳои пеш, ози аз хотирам баромад, ки бо CNN кор мекард ва CNN телевизион. Не, PewDiePie не, пеш аз вай. Ба ҳар ҳол, ози дар хотирам номаш нест. Карим. Не, як рақами як буд вай дар аввал. Ҷавид Карим якум одаме ки видео. Ҷавид Карими фаундери Ютуб аст. О, Кейс, Кейси, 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 Кейси намедонӣ? Кейси, бале, Кейси. Ин яке аз ютуберҳои бақувват, фақат танҳо аз Ню Йорк навор мекунад ва мегузошт ва барои ҳамин машҳур шуд. Ва гап ин ки бо CNN ҳамкорӣ кард ва CNN ҳозир танҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст. Бале, channel дорад, аммо бале, боз мегӯм, шояд ки муваффақ шавад ин идея, аммо ин идеяи оянда нест. Барои хотири он ки масалан, и фақат дарсҳо шавад, масалан, дарсҳои, масалан, IT шавад, дар ин чиз ройгон ба чизо, масалан, қишлоқҳо ё ки дигар ҷоҳо. Масалан, рақиби мо ҳастӣ дар инҷа, гӯ. Ройгон мешавад, албатта, ҳамаш ройгон мешавад. Пурам даъват. Асасӣ нависта: стрим кай сар шида буд? Якчанд соат пеш, 2 соат пеш стрим сар шида буд. Окей, беҳтарин шавқовар хоҳад буд. Кадом идея беҳтарин аст? Идеяи дӯсти азизи ман Холид, ки мехоҳад телевизион созад дар оянда ва рақиби мо шавад дар ин тиҷорат. Хоб, ин дӯсти азизи ман навиштааст, ки беҳтарин Ризо, 5 то лайк ба стрими шумо мондам. Оҳ, чӣ ин ғайриимкон аст ба якчанд аккаунт, аммо ҳозир вақт барои шунидани барои шунидан аммо ҳозир вақт барои шунидан надорам. Ҳамин сабаб то дидани, ҳамин сабаб то дидани. Хоҳиши ман, фаромӯш накунед субтитрҳо бо забони тоҷикӣ. Саломат бошед. О, бале, албатта, дар оянда ҳатман, дӯсти азиз, инро ба нақша мегирем дар наворҳои оянда. Аммо аз худ набур, ки навиштани субтитр хелам душвор аст. Ҳар як калимаро субтитр навиштан ин осон нест. Ва аммо ба ҳар ҳол мо инро ба нақша мегирем. Сипос барои бале пешниҳод. Бале, Асасин, агар ки хоҳӣ суҳбат кардан, лутфан пайваст шав. Дар пахши мустақим мехоҳем, метавонем суҳбат кунем. Телевизион неву, аммо интервю беҳтар. Бале, интервю зебост, ман инро тарафдор ҳастам. Интервю гузаронанд агар, ва ин афсонавӣ мешавад агар интервю гузаронанд. Ва ман аввалин одамое хоҳам буд, ки дар ин интервю ба ростӣ иштирок мекунам. Агар ками Холид маро даъват кунад, ман меравам. Холид, бо мо ҳастӣ ё ки нестӣ? Бо шумо ҳастам. Гӯш кардем. Ин бачаҳо идеяи туро қабул доранд ва бале, бисёре мегӯянд, ки Холид брат, номрота навис, як дӯст чӣ пурсем. Номрома? Номроша хай нанавис, номрота нагӯ. Агар вебномаи телеграмӣ дошта бошӣ, гузорум дар ҳаминҷа. Телеграмта гузорум? Дуруст, ҳаст. Ссылка ша ба шумо партоям? Бале, ссылка ра партояд, ҳаминҷа мегузорум ва бачаҳо ворид шаванд гап зананд. Короче, ҳо, майли, албатта, ҳозир ссылка ра ба шумо медиҳам. Як канал дорам, бештар адунаш ҳамин оид ба IT маълумот партохта истодам. Касе ки хоҳад истифода барад, дӯстони азиз, истифода баранд. Ризо, чаро шумо бо дигар барномасозону мутахассисони IT, ки муваффақанд, интервю? Чунки дӯсти азиз, баё намехоҳам бо ман суҳбат кардан. Ина як дӯст дорум, аз як бачак аз ҳамин дар Варшава кор мекунад. Чанд бор навиштум, гуфт, суҳбат накард. Гуфт, ки не, ман намехоҳам рӯи маро бинанд мардум. Ба ростӣ намедонам. Агар чаро не, касе хоҳад бо ман суҳбат кардан, ман мехоҳам интервю доштан. Аммо ба ростӣ на ҳар кас мехоҳад суҳбат кардан. Аммо дар оянда агар касе суҳбат кунад, бале, ба ӯро даъват мекунем. Аммо шояд ки дӯстоне ки ки дорад, Холӣ дорад, шояд ки ба ӯ розӣ бошам ба интервю. Ман намедонам. Меёбем, устод, меёбем. Ба фикри шумо, барои резюме навистан, резюмеи айтишный гӯем, бале, бояд чӣ кор кунем, ки резюмеи бақувват бошаду ҳамун соҳибкор девонаи резюмеи мо шавад? Хоб, ман одамоеро ба ҷои кор, бале, тавсия. 100%. Ту танҳо коратро нишон деҳ. Ман ба ҷое ки дар як варақ менависӣ чӣ кор кардам, чӣ кор накардам, кор навор эҷод кун, дар Ютуб гузор. Хоб, вебсаҳифа соз, дар интернет нашр кун. Хоб, дар GitHub кодҳота гузор. Хоб, мақола навис. Хоб, ҳамин корҳоро анҷом деҳ, барости ту аллакай аз 99% одамо дар пеш ҳастӣ. Яке аз сабабҳое, ки ман барости ду ҷой кор гирифтам дар тӯли 6 моҳи охир, ҳамон буд, ки ма ва ма бо шартнома набастам. Яке аз онҳо аз Олмон буд, ҳамчун web service desk agent, ва яке аз дигаре дар ҳамин Лаҳистон буд. Ба онҳо ман чиро нишон додам? Ман ба онҳо нишон додам видео эҷод карданамро, мақолаҳоямро. Онҳо гуфтанд, ки ба мо мутахассис лозим аст, ки ҳамун knowledge base ё ин ки донишномаҳои вебсаҳифашонро нависад, донишҳои технологӣ дошта бошад, нависад. Оё ман навишта метавонам? Албатта, метавонам ё ки не. Ман нишон додам ҳамун template и Notion амро, ман нишон додам ҳамун мақолаҳои rizogif.com-ро, ман нишон додам вебсаҳифаи ютубиамро. Тариқи автоматӣ ва ё yes гуфтам. Ту медонӣ, чунки ӯ ҳар як кас дар ӯ рӯи коғаз Метавонад ҳар чи навиштан гирад, ки эй, ма ихи кардум, ухи кардум, диплом дорум, аммо ту кор нишон додан дига. Ҳози ма не, ҳози ма агар дар айтиомӯз ягон каса хоҳам, ки ҳамдаста қабул кунам, ман аввал мебинам, чӣ гуна вай таҳрир мекунад навор. Хоб, барои мисол, як таҷрибаомӯз дорем ва якта вебсайт дар Инстаграм, якта бале, вебнома дорад ва чунон текстҳоро зебо менависад, мусиқиро мегузорад, ки ман гуфтам: вау, ин одам метавонад ки будан. Ва ҳозир Инстаграм, Фейсбук, Телеграм, Тикток ҳама дасти вай аст ва мо умедворем, ки вай наворои зебои аз мара, ҳамин наворои ютуби ма мегираду, таҳрир мекунад, ҷо мегузорад. Яъне корта нишон додан. Вай ҳатто диплом надорад, вай донишгоҳро намехоҳад зир. Хоб, вай Манам як сол чиз хондам, забони англисӣ, дар донишгоҳи Бохтар ройгон дохил шуда будам, хондам, дидам, ки ҷои ман нестай. 4 соли умрам ҳамту намехоҳам гузарондану ва партофтем, гӯем. Баъд ба Россия омадем, ҳозираш худомӯзӣ. Боқа босаводӣ бад нестем. Ин ҷапа ки иҷада гап асасӣ навиштааст дар интернет то дар окей, то дар ин навиштааст, ки мехостам гӯям, ки айтиомӯзро камтар оптимизатсия кунед. Бале, инҳо дар нақша ҳастай, ки Мансур. Хоб, идома метиҳем ҳикояи дӯсти мара, Холид. Дуруст. Баъд айни ҳол чӣ карда истодам? Худомӯзӣ карда истодам бештар. Софт Клаб, балки Софт Клаб, дар Софт Клабам курсҳо харидагӣ будам, C++ харида будам ва дигар курсҳоро чиз харидорӣ карда, бо дигар курсҳои Udemyро ҳозир истифода бурда истодам ва то ҳозир бисёртар худомӯзӣ карда истодам соҳаи ҳами айтинда, барноманависинда, киберамният, AI. Барои ҳамаш талош карда истодем, ки ба сатҳи олӣ расем. Ин зебост. Дар ин моҳҳои оянда чиз мехоҳам, якуҷо кор официальный бароям, барои таҷриба гирифтан. Бале, ма ки, дӯсти азиз Холид, ма якчанд наворои туро дар Ютуб тамошо кардам. Дар ин ҷо не, бале, пеш имрӯз ба ин сини дар имрӯз ту ба забони зебои тоҷикӣ суҳбат мекунӣ ва агар ки ҳамин корро анҷом идома диҳӣ, ма ба ту ваъда метиҳем, ки ба ростӣ мардум қимат мегиранд ва маҳз барои ҳамин забона суҳбат кардану, бале, бо ту мехоҳам ҳамкорӣ кунам. Сабаби забони адабиро ёд гирифтани ман ҳамин буд, ки дар давраи кӯдакиам бисёртар китобҳои адабӣ мехондам. Ҳамин беҳад фоида дорад. Пас чаро суҳбат намекардӣ? Ҳатто дар Телеграмам бо ма суҳбат кардӣ, аммо бо адабӣ не. Не, дурусту, барои хотири он ки ман ҳам муҳит чӣ тавре бошад, бо монанди муҳит мешавад. Агар ман ҳозир аз донишгоҳ мебудам, ба фикрам, адабиам беҳад хубтар мешуд. Но мутаассифона, мутаассифона не, хайр, хушбахтона ҳатто дар донишгоҳ нестаму дар байни муҳите ҳастам, ки бисёре аз одамҳо бо лафзи лаҳҷавӣ суҳбат мекунанд. Бале. Ин сабаби аст. Ана нигоҳ кун, Холид, дӯсти азиз, як аз сабабое ки барои як ду соат худам ислоҳ карданам қиин мешавад, масалан. Бале, нигоҳ кун, да ҳозир як эронӣ, як хонум ё ки намедонам, писарбачае аз Эрон навиштааст, ки ман аз Эрон ҳастам ва барномаи шуморо мебинам, навиштааст аз Эрон. Хоб, ва ана ҳамин сабаби, бале, суҳбатҳои маву шумо шид, ки агар кози ма чокади, родной ҷону, уже омадуму биё, агар хе суҳбат мекардем, ин эронӣ ҳаргиз намефаҳмид суҳбати моро. Шумо намедонед, ва айни замон вай фаҳмид, ки мо суҳбат. Чандир бор асабонӣ мешудам, ҳамин ки бисёр аз ки форумҳое, ки аз Тоҷикистон мегузаранд, бисёр аз, масалан, Илмхона ё дигароша, ба забони урусӣ мекунанд, ба забони русӣ мекунанд чизошуно. Ҳамина ман асабонӣ мекард. Даврое ки синфи 10, 11 ҳами хеле будам, ҳами хеле чизҳоро ман мекофтам, интерес доштам ва забони урусӣ мо мутаассифона ин худам хуб набуд. Ба монанди шумо забони русиро дӯст намедоштам, чунки пас яъне аз ҳамин Русия ман фақат позитив фаҳмида будам, яъне ки чизҳои муҳоҷирон азоб кашида истодан, ирубо оруба, ҳам хеле чизо чӣ хеле шуд буд, ки симои Русия ва забони урусия ҳама хунук шуда буд. Баъд пас яъне куҷое меравем, дар ҳамин Тоҷикистон мутаассифона як чизи проблеми глобалия бифтам ҳам Тоҷикистон, ки забони русия рӯз то рӯз нуфузаш баланд шуда истодааст ва Забони тоҷикӣ аҳамият наметиҳанд. Ана марам форумҳо, форумҳо мешавад, чӣ ба забони тоҷикӣ намешавад, мисол? Ана мау ту ки насли ҷавон ҳастем, мо дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ зиндагӣ накардем, мо бояд ки рақобат кунем, то ки ин забон муваффақ нашавад дар кишвари мо. Мо забон дорем, забони расмии тоҷикӣ аст ва ин аз он форумҳо оғоз намешавад, ин аз шабакаҳои иҷтимоӣ оғоз мешавад. Ба забони русӣ ҳаст. Нафаҳмидам. Ҳумолаб. Не, ҳама ширкатҳои, умуман ҳама ширкатҳо ба забони русӣ ҳастанд ва ина ма насли нав метавонем. Дар инҷо истифода барам, Софтклаб як бор реклама чиз кунем. Софтклаб беҳад беҳтарин, бовар кунед, таблиғ кардан дар кори ин курса, курсе ҳастае ки ба фикрам дар муддати кӯтоҳ ҳам муваффақ шуд. Аввалин шогирди онлайни ба фикрам ҳамин Софтклаб ман будам, яке якум курсе ки онлайн сар додам, ман хуш будам дар ҳаминҳо. Беҳад ҳам ба забони тоҷикӣ дарс метиҳанд, курсашон дар сатҳи баланд аст. Ба ҳама тавсия метиҳам ки рафта хонед ва мутахассисони хуб доранд. Окей, сипос барои пешниҳодҳо. Сулаймонов ҳамин устоди шахсии мо буданд, дарсҳои онлайни мо медоданд. Беҳад шахси босавод ва боиродаанд ки Ин нигоҳ кунед, ман барои дар бораи Софт Клаб он қадар маълумот надорам, имрӯз бачаҳо суҳбат карданд, аммо дар бораи Илмхона ман медонистам. Як Илмхона тамошо кардам дар Ютуб, аммо як аз сабабое ки ба ман писанд нест ҳамин, мисол, ҳатто бисёре марказҳое ки дар Душанбе ҳастанд, онҳо ҳама чиро бо забони русӣ таблиғ мекунанд, хонаҳоро ба забони русӣ менависанд, муаллимони русзабон доранд, Линукса ба забони русӣ дарс мегӯянд, дар ҳоле ки мо, я тоже не понимаю по-русски, окей, аммо ҳама русӣ, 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 чунки аз дунболи маблағ ҳастанд, на ки аз дунболи фоида ба ҷомеа. Чанд бор бо он муассиси чиз баҳсам шуд, гӯем, гап задем қатишон, ҳамин саволо медодам: охе, масалан, мо ягон том урус ҳастем ё ки курсҳои шумо барои ягон шахси русзабон аст, баъд ба забони русӣ кунед, чӣ ба забони чӣ мекунед, гуфта саволшон медодам. Хай, ҳама хеле рӯборуба гуфта онорам ҷавоб медоданд, не ки ба забони тоҷикӣ шавад, мо қабул мекунем, фидбеки шуморо нависта буданду. Дигар ҳеҷ. Муҳаммад навиштааст ки ман дар Донишгоҳи миллии ДМТ, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мешавад, ба фикрам, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳсил кардам, забонам лаҳҷавитар шуд. Зур. Ҷои таассуф, ҷои ханда надорад. Албатта, албатта, ҷои таассуф аст, 100%. Аммо ҳозир ма узри зиёд, узри зиёд, узри зиёд, таассуф, мутаассифона. Муҳаммадназар навиштааст ки агар хоҳед ки забони тоҷикӣ, агар хоҳед ки бо забони тоҷикӣ барномасозиро омӯзед, ба Софт Клаб биёед. Имрӯз бачаҳои Софт Клаб бисёр фаъол ҳастанд дар инҷо. Ташаккур, ман акнун маълумот ёфтам. Аз шумо хоҳиш мекунам ки бачаҳои Софт Клаб ба мо нависед дар шабакаҳои иҷтимоиамон, як бачаҳои айтиомӯз бо бачаҳои Софт Клаб ҳамкорӣ кунем. Хоб, ягон подкаст кунем, ягон навор эҷод кунем, то ки бале, яъне айти пеш равад дар кишвар ва ҳам барои шумо фоида бошад ва ҳам барои мо. Ва дигари савол нест ки агар не русияра гап назананд, тамоман, тамоман гап назанед. Не, нигоҳ кунед, метавонӣ ки бо забони не, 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 нигоҳ кун, агар ки касе ки инамо конститутсия иҷоза додааст ки ҳар як кас ҳуқуқи суҳбат кардан дорад. Хоб, моддаи дуюми конститутсия аст, ҳамин хеле аст, барое ки ҳар як кас ҳуқуқи бо забони худи суҳбат кардан дорад ё ки забони тоҷик забони расмӣ аст. Аммо гап дар ин аст ки ту агар ки шаҳрванди Тоҷикистон бошӣ ва забони русиро медонӣ ҳамчун модарият, бале, бо дӯстона забони русӣ хеле суҳбат кун, мушкил нест. Аммо бо ман вақте ту суҳбат мекунӣ, бо ман ба забони русӣ суҳбат накун. Хоб, ё ки бо забони тоҷикӣ агар суҳбат кардӣ, то калимаҳои русиро илова накун, то ки забони моро аз байн набарӣ. Бо ман боз намедӯсти азизи ма, чӣ ном дошт, Мансур, бо забони русӣ суҳбат кард. Я тоже понимаю по-русски, окей, я могу тоже разговаривать с вами, аммо ман намехоҳам ин чиза, аммо мехоҳам бо забони тоҷикӣ суҳбат кунам. Неки ко дуруст, албатта, бо забони тоҷикӣ гап задан дар кору, не ки мутаассиб шуданам лозим нест. Ки масалан як одаме биёду ба забони русӣ гап занад, хайр, забони тоҷикӣ суст бошад, гӯем, баъд мо воя пас занем, ту чӣ ба хе гап, инам хато аст. Дуруст, дар байни барномаҳои шуморо ман як ҷо камтар, ба фикрам, ман фикри худамро мегӯям. Шумо гуфтед ки ба фикрам мо калимаҳои арабиро, масалан, иншоаллоҳ, алҳамдулиллоҳ, инорам истифода набарем, ки ба фикри ман камтар таассуб шуд нисбати забони тоҷикии худамон. Касе ки мехоҳад ин чизҳо, масалан, алҳамдулиллоҳ ё иншааллоҳ, инҳо истисно, ба фикри ман, инҳоро гуфтан ҳам ё ки дохил кардан ҳам. Окей, ман як савол метем, як савол метем, дӯсти азиз. Не, инора бояд мо нагӯем. Ҳамин ма пурсиданам шуд, чаро? Окей, нигоҳ кун, ҳамин калимаи алҳамдулилло калимаи арабӣ аст ва маънои онро дорад ба тоҷикӣ сипос ба Худои ягона. Хоб, Аллоҳ калимаи арабӣ аст, ба забони тоҷикӣ мешавад Худои ягона, Парвардигор. Хоб, қувваи аз мо болотар. Ман худам, ман бисёре дар шабашаҳро менависам, ки акай Ризо, чаро ту дар суханроният боре ҳам иншоаллоҳ намегӯ, алҳамдулилло? Ман албатта мегӯям, Худо хоҳад. Фарқият чи аст, агар ки ман иншоаллоҳ, маъное ки Худо хоҳад, Худо хоҳад, агар ҳамин корро мекунам, иншоаллоҳ ман ҳамин корро мекунам. Чаро ки ман ҳаминро бо забони тоҷикӣ тарҷума карда метавонам? Чаро нагӯям, ки Худо хоҳад, ман ҳамин корро мекунам, ки сипос ба Худои ягона, шукри Худо? Ҳамин хел аст. Яъне ин калимаҳоест, ки мо тарҷума карда метавонем. Дар забони, дар имлои мо ягон гуна калимаҳо нест. Ту дидагӣ дар ягон имлои тоҷикӣ ҳамин гуна калимаҳо? Аз расмиро гап зан, дӯсти азиз, қонунӣ. Ба ин чиз розӣ нестам, устод, бахшишу, ман ба ин чиз розӣ нестам, чунки масалан Қуръон ҳам ине ки чизи худаша ба забони арабӣ аст ва мо онро ба забони арабӣ мехонем. Агар ки ба ин мантиқи шумо гирем, маҷбур ҳастем, ки Қуръонам ба забони арабӣ нахонему Қуръонро тарҷума карда, тарҷумаашро хонем дар намозҳомон. Ин таврам туғрӣ намегирад. Ва барои хотири ине ки гуфтанд, ки шумо ҳақ надоред. Ман нагуфтам ҳақ надоред. Қонун иҷоза наметиҳад ба ту ин гапа гап занӣ. Ман, дӯсти азизм, ба ман факт гап зан. Ту ҳуқуқ, озодии ту аст, ки ту метавонӣ алҳамдулилло гап занӣ, чокади родной ҷон гап занӣ. Озодӣ баён аст инҷада. Аммо вақте дар телевизион баромад мекунӣ ё ки ҷоҳои расмӣ, шартномаҳои расмӣ мебандӣ, дар оҷа ин калимаҳо нестанд. Ҳамин хел аст. Метавонӣ дохилишон кунӣ. Охир дар қонуни имлои мо илова нест ин чиз. Наметавонем, наметавонем. Ягон шартномае дорем, ки навишта бошад ҳамин чиз? Ман дидагиам ҳастем, ки муҳтарам президенти худамон бо бисмиллоҳ сар кардаган. Бисмиллоҳи. Албатта, оғоз мекунӣ. Нигоҳ кун, дӯсти азиз, ин озодӣ. Дуруст, дар маҷлиси официальный, дар маҷлисе ки давлатӣ аст, аз чизи давлатӣ болотар официальный чӣ дорем? Не, надорем. Онҳо ин калимаро қуш кардагианд. Ва масалан гуфтани ман барои хотири чизи фикр ман дар инҷа чи шумо гуфтед, ки набояд гӯем ё ки истифода набарем, бояд мо фақат чизҳои забони тоҷикиро истифода барем. Дар ин ҳолатҳо истисноро бояд қабул кунем оид ба калимаҳои арабӣ, яъне ки арабию мазҳабӣ, яке аз ҷиҳати. Кишвари мо кишвари исломӣ нест, мо кишвари демократӣ ҳастем. Маънои онро дорад, ки дин аз давлат ҷудо аст. Давлат дар дохил дорад забонҳо. Ҳар як кас ҳуқуқ дорад, ки кадом динро эҳтиром. Ман ҳама динҳоро эҳтиром мекунам, исломам эҳтиром мекунам, насрония, ҳамаро ман эҳтиром медорам ба вайҳо, аммо вайҳо бояд эҳтиром кунанд ба забони мо. Ҳамин хел аст. Абаша, дар забон мо надорем ин гуна калимаҳоро. Дӯстои чат, оё мо дар забон дорем ҳамин, барои мисол, калимаҳои уже, омадуму, алҳамдулилло, ин гуна калимаҳо дорем? Хош мекунам, ин ба мақсади индек нест. Аба чат, ман эҳтиром дорам ин дина, ин бузургтарин дин аст дар таърихи инсоният ё ин ки ягона дин аст, аммо ма дар бале. Устод, яъне ки калимаи алҳамдулилло ва дигар чизҳо беэҳтиромӣ мешавад дар забони тоҷикӣ, агар рафту дар ҳама ҷо истифода, яъне ки дар маҷлисҳо, фарз кардем, ё дар дигар ҷоҳо истифода барем, беэҳтиромӣ ба забони тоҷикӣ мешавад? Не, беэҳтиромӣ намешавад. Гап дар ин аст, ки мо онро тарҷума карда метавонем. Алҳамдулилло маъное дорад, ки сипос ба Худои ягона. Ман метавонам дар маҷлис гап занам, ки сипос ба Худо, ки мо имрӯз ҳамин корро анҷом додем. Ҳамин бачакҳои аз Хуҷанд чунон зебо гап мезананд, Худо хоҳад, ямор мегӯянд ку, ин зебо аст. Яъне Худо хоҳад, ман ин корро мекунам, Худо хоҳад, ман қаҳва менӯшам, Худо хоҳад, ба модарам занг мезанам, Худо хоҳад, дарсамро меомӯзам. Ин ҳамун тарҷумаи иншоаллоҳ аст. Яъне нигоҳ кунед, ин интихоби шумоаст, шумо метавонед суҳбат кардан. Ман ба муқобили нестам, аммо дар дохили забон мо надорем ҳамин. Баҳси фиқҳию динии исломӣ дорад, ки яъне ки шумо пайғамбар мо гуфтем, шумо тавонед дуоҳотон ба забони арабӣ кунед, яъне Қуръонро ба забони, ба таҷвиди арабӣ хонед. Ҳамин гирифта мо аз ҳамин роҳ гирифта метавонем, ки алҳамдулиллоҳ ҳам ба мисли дуо ҳаст ва ба арабӣ гуфтан ба фикри ман хубтар ҳаст ва ё ки иншоаллоҳ дигар. Хубтар аст, манам фикр мекунам, хубтар аст. Оне ки масалан инора нагӯяд, ин хатоае ба фикри ман. Не, шумо гуфтед истифода набаред, инам хато аст. Бале, ман фикр мекунам, ки зикр кардан ин кори бад не. Ин калимаҳои зикрӣ ҳастанд, ки ин дохилӣ то аста бача одам дар дохил мусулмон аст, дар ҷомеа не. Гап дар ин аст, ки ту мусулмон ҳастӣ, дар дохил ту метавонӣ ҳама чиза гап занӣ, яъне ту метавонӣ ҳама калимаро гап занӣ ва ман эҳтиром дорам ба ту. Аз рӯи фактҳо ман эҳтиром дорам ҳар як одам, ман ҳама динро эҳтиром дорам, аммо гап дар ин аст, ки мо дар кишвармон Кишвари мо демократӣ аст ва дар он ҷо навиштааст, ки забони давлатӣ, забони расмӣ забони тоҷикӣ аст ва дар ҳамин имлое ки мо дорем, хуб гӯш кун, дӯсти азиз, ман намегӯм ки нагӯ, ман мегӯм ки дар имлое ки мо дорем ҳамин калимаое ки шумо гуфтед наомадааст. Маънои ро ки ман одами бад ҳастум, маънои ро ки ман бар муқобили дин ҳастум, маънои ро ки ман намехоҳам шумо гап назанед, маънои ро ки ман факт мегӯм ки дар ҳамин имлоҳо нест. Тамом. Яъне ин ягон чиз дига дур дароз нест, маро одами бадбин намекунад дар инҷа. Ё ин ки танҳо фикри ма аст ва ин маънои ро ки ин одами хато аст. Агар ки ягон мисол доред, гап занед. Дуруст, ако имло гуфтед, оё мо ягон китобе дорем ки ҳамаи калимаҳои аслии тоҷикиро нависта бошанд ва гуфта бошанд? Не, охи ҳамин калима худаш калимаи арабӣ аст. То медонӣ, калима арабӣ аст худаш. Калимае ки мегӯем ба забони форсӣ мешавад вожа. Порсӣ мо дар гузашта мо порс мегуфтем. Ҳозир дар забони арабӣ ки п нест, ф мегӯянд, форс. Ҳамин хел аст. Мо ҳамаи калимаҳоро метавонем истифода бурдан. Бисёре аз калимаҳо арабӣ аст. Ман ба араб ягон мушкил надорум. Ҳатто ҳамин бисёре аз олимони бузурги мо бо ин забон, бо ин забонҳо шеърҳо менависанду китобҳо дорем. Гап дар ин аст ки калимаҳое ки мо метавонем тарҷума карда, маъноро фаҳмида метавонем, моро метавонем тарҷума карда. Агар ки накунем, не. Мисол ҳамин калима худаш калимаи арабӣ аст. Хоб, чӣ дорад бо сарфа ҳам калимаи арабӣ аст. Яъне умуман ҳама калимаҳо, ризо ҳам калимаи арабӣ аст. Чӣ фикр мекунӣ, номи ман ҳатто калимаи арабӣ аст? Яъне ман бар муқобили араб нестам, дар ҳоле ки мо тарҷума кунем, бале. Дуруст. Не ки ба фикри ман ҳамин калимаҳое ки зикриянду ва не ки ба ақидаи исломӣ тааллуқ доранд, онҳоро гуфтан ҳеҷ гап надорад. Яъне ки шумо гуфтед дар адабиёти тоҷикӣ нестанд, ба фикри ман дохилшон кунем зиначи. Хоб, акнун ина ту бояд боравӣ бо ҳамун забоншиносову имлое ки ин забонҳоро менависанд суҳбат кунӣ. Хоб, ба чат бармегардем, ба чат бармегардем. Бахшиш, ин фикри ман ва фидбеки ман буд. Не, не, албатта. Не, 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 100% ман эҳтиром дорам ба ҳар як фикри одамо. Марам ин фикри ман аст ки яъне ман факти далел гуфтам ба ту ки дар имлои мо нест ва ин маъно ягон ҷо бадила надорад. Ин окей аст ки мардум дар ин бора суҳбат мекунанд. Хоб, шумо дар видео нагӯед ё ки истифода набаред, ба фикрам гуфтед. Ино аз мо нестанд. Бале, ман хуб аз мо ҳастанд ино. Аз мо ҳастанд ё ки нест? Аз мо нестанд ино. Аз тоҷико, аз форсо нестанд. Ман мегӯям аз мо ҳастанд, чӣ хел аз мо нестанд? Аз мо нестанд инҳо. Аз мо нестанд гуфтан, баъд чӣ хел мешавад? Дини ислом аз мо нест? Дини ислом барои тамоми сайёра аст. Маънои калимаи арабиро ман дорам. Мисол ҳам калима арабӣ аст ки мо бо ин миллатҳо якҷоя зиндагӣ кардем ва забонро пайғамбар Худо гуфтанд ки масалан Қуръонро бо забони арабӣ ва таҷвиди худаш тиловат кунед ва хуб мешавад ки дуоҳоро бо забони арабӣ, якем дуоҳое ки пайғамбар гуфтаган хуб мешавад ки не ки Холид дӯсти азиз, дар чат бисёр аз мардум менависанд ки мо дар бораи айти бояд гап занем, на ин ки бароси ҳамин мавзӯе аст ки ба ман умуман рабте надорад, аммо ба ҳар ҳол омад. Ризо аз баҳси арабӣ бароед, баромадем ина. Хоб, хастаи бас кунем. Охирон гап мезанам, ба фикри ман ҳамин калимаое ки шумо гуфтед набояд гӯем, аммо истисно бояд шаванд. Хоб, яъне дар имлои тоҷикӣ бояд бошад, не? Окей. Ба пага ҳамун китоба меёрам то. Но гуфтаншон масалан ҳеҷ гап надорад, гӯян хуб мешавад ба фикри ман. Хоб, ба пагара ҳамун китоб мегирем. Окей. Хоб, вақте ки мутахассиси айтиро аз дин мепурсанд, ҳамин мешавад. Бале, ба ростӣ ман донишҳои зиёд надорам дар ин чиз ва ман намедонам ки ман 100% дурустам. Шояд ки ман хато бошам. Манам ба мисли Холид инсон ҳастам ва бале, манам хато гуфта метавонам. Асасин кадом китоба дар назар доштӣ? Мега имлои забони тоҷикиро мепартом. Кани парто? Дар Телеграм. Алё. Хоб, Исмат навиштааст ки дар суҳбататон калимаҳои русиву инглисӣ, аммо мехоҳед аз фарҳанги забони тоҷикӣ калимаҳои аз арабӣ иқтибосшударо бардоштанӣ ҳастед. Не, албатта ман ба калимаҳои иқтибосӣ бовар дорам. Ҳатто ҳамин қош ҳам калимаи иқтибосӣ аст. Ман намегӯям ки бардоред. Дуруст. Шумо ба фикрам хеле хуб гап задед ба забони тоҷикӣ, ман ба фикрам каме хуш кардам. Бахшиш дӯстон, гуфтам ки сабабаш муҳите ки ҳозир мана доштааст, не ки ҳамаш лаҳҷаи суҳбат мекунанд, якбора ба полни 100% ба забони адабӣ гап задан барои ман мушкил аст. Умедворам дарк кунам. Бале, бале. Аз муовин гирифтан дар короле. Ин китоби имло, ин дӯсти азиз ман китоби имло кофта истодааст. Не, ин ҳам баҳси ба фикрам муҳимае ки бояд ҳал шавад. Кори мо неста, но ба фикрам олимони бузургтар. Кори не, ту ҳуқуқ дори андешата гап занӣ. Як ин андешаи ман ва андешаи ту аст. Касе писанд нест, ин мушкили ман нест. Мушкили ман ту ҳам нест. Устод, ман ҳамин феълам ҳамин хел аст ки масалан чизе ки дар майнам бошад, масалан дар ҳақиқат мантиқи худам туғри гирад, ё ки бояд намегӯям ки масалан вай меранҷад ё намеранҷад, ҳамин одатам шудааст ки мегӯям дар рӯяш ки масалан ҳамин хел аст, ҳамин фикри шумо аз назари ман нодуруст аст гуфта, ҳамин пешниҳод мекунам, ранге ки ҳозир шуморо гуфтам. Мумкин набояд бояд. Бале, нигоҳ кун, нигоҳ кун, Муҳаммадназар навиштааст ки Холид, дар мавзӯе ки намедонӣ шарт нест баҳс кардан. Маълум аст ки ҳам имлои забони тоҷикиро хуб дарк намекунӣ ва ҳам мавзӯъҳои диниро. Узри зиёд ки ин ҳарфҳоро мегӯям, вале баҳси ноҷо аст. 100% узр дуруст, бачаҳо, баҳса иваз мекунем. Ҳамфикрам Муҳаммадназар. Салом алейкум Ризо бародар. Ман Муҳаммад Фарид, саломатӣ, коро ҳаматон хуб? Салом алейкум Муҳаммад Фарид, ҳам асос. Савол битем иҷа. Бале, агар касе ягон кас хоҳад бароси суҳбат кардан, лутфан метавонед пайваст шудан. Аммо ба Холид агар ягон савол дошта бошед, марҳамат ҷавоб диҳед. Аммо Холид агар фикрота хоҳӣ гуфтан вобаста ба коммент. Дӯсти ахирон беҳад чиз матни хуб нависиян. Ако саводи ман дар кадомаш то кадом дараҷаи ростиш, ман худам мутахассиси ягон инҳо гирифтагӣ нестам. Ман фикру ақидае ки худамо ё ки ба мантиқи худам тоғри мегирифтагӣ гапа гуфтам. Бале. Мумкин хато бошад, мумкин рост бошад. 100%. Барои ҳамин гуфта шудам ки бояд ҳамин чиз, ҳамин баҳса ҳамун шахсоне ки масъуланд, масалан ба забони тоҷикӣ, ки фарҳанг ва забони тоҷикӣ кор карда, оила гирифтоянд, бояд ҳал карда, масалан ҳамаша ягон подкаст карда ё ки ба мардум ё дар телевизионҳо фаҳмонанд, ё китобҳо, мақолаҳо нависанд. Бале, аммо ин озодии баёни мутаассифона нанависанд, ё ки ман надидаам, ё ки чӣ хеле ҳаста, барои ҳамон ақидаи ман ҳам хеле шудагӣ аст, ё ки фикри ман оид ба ҳамин ман. Хоб, дӯсти меҳрубон Холид, чӣ гапҳое ки мардум гап мезананд, ба ино парво надошта бош. Ин андешаи ту аст. Ман эҳтиром мекунам андешаи туро. Ҳатто хато ҳам бошад, ин андешаи ту аст. Ман эҳтиром дорам. Сипос ки мисол гап мезанед дар ин бора ва албатта ман дӯстон, ман ҳамеша вақт ҳамеша ҳама вақт яъне чизҳое ки танқидҳое ки бар ҳақиқатан қабулшон мекунам, агар хатогӣ бошад, тавонед фаҳмонед мана ки ҳамин хатогӣ аст. Мумкин ман дигар кунам фикрама. Бачаҳои чат, ман 100% шумо медонам ки ман чандин маротиба гап мезанам ки ду мавзӯе аст ки ман бароси ба ман умуман намехоҳам дар борааш суҳбат кардан. Ин дин ва сиёсат аст. Аммо забон ман метавонам суҳбат кардан. Шумо наметавонед гап занед ки Ризо суҳбат накун дар бораи забон. Ин забоне аст ки ма ту, барои мисол насли нави мо ҳуқуқ дорем дар бораи забон суҳбат кунем. Ай дӯсти азизи ман, агар хато ҳам бошад, ҳуқуқ дорад. Ин вазифаи конститутсиониш, озодии баёнаш аст ки гап занад андешаи худша. Ҳатто хато ҳам бошад, ин андешаи вай аст. Барои ҳамин ман ягон мушкил надорам ба ин. Хоб, Холид, сипос бепоён барои суҳбат. Як кас дигарам боз дар чат навишта, дар телеграм аст ва илова мекунем ва бароси дар ҳафтаи оянда пахши мустақими дигар ман умедворам ки ту боз бо мо пайваст мешавӣ ва суҳбатҳо, баҳсҳое дошта бошем. Зебо аст ин гуна баҳсҳо, ба ман писанд аст. Раҳмат ба шуморо. Тамом, шаби хуш. Хоб, шаби хуш. Хоб, Ризо, шояд дар бораи баҳси забон ва мавзӯъҳое ки ҳоло вақти баҳскунии он нест, як суҳбати хусусӣ. Исматулло, хоҳиш мекунам пайваст шав ба пахши мустақим, ҳардумон суҳбати шахсӣ дошта бошем, агар ки хоҳӣ. Дар поён суроғаи коммент ҳаст. Ҳей, дӯсти иронӣ, агар ки хоҳӣ, хоҳиш лутфан ба пахши мустақими мо пайваст шав ва суҳбате дошта бошем. Навиштааст ки кадом программаҳо ҳама зурай барои монтаж, барои комп. CapCut, CapCut ройгон аст ва ба фикрам афсонавитарин аст, чунки кушода асос аст. Дар ҳамаи функсияҳое ки барои филм сохтан ба ту лозим аст дорад. CapCut. خب این دوستی من هسته که این که در ایران میگوییم فارسی، در افغانستان میگوییم دری و در تاجیکستان میگوییم تاجیکی، آیا درست است که ما سه نام برایم یک زمین البته که ما از یک زمین ما فارس هستیم یا که پارس هستیم گیریم و زبان ما پارسی است، 100% پارسی. اکنون این در نسل اکنون سال بعد این خیلی آمد، بله، اما در اصل در آخر روز همه یک است، بله، پارسی. Adobe Premiere Pro بهترینه برای مونتاژ. او سیلکا، اوکی. از یک دقیقه. اوکی در همین پایان بینید من الکی هم سراغه را گذاشتگی هستم برای صحبت. بله شاید که خطا خوانده باشم. نه و آخر نوشته است که آیا درست است که من یا که ما سه نام برای یک زبان منهیم یا که منهیم؟ با فکر من همش یک زبان است، اما نمیدونم. عبدالله پیوند یافته یا که نه؟ عبدالله نوشته است که ریزا بحث زبان خیلی بزرگ است. مثال تو میخوای با زبانی که سعدی بزرگوار گلستان نوشته است صحبت کنی، اما باور دارم که 50% حکایه گلستان رو من و خودت فهمیده نمیتونیم. بله نگاه کنید اسمت الله، 100% من شما رو میفهمم. من میدونم که بحث زبان خیلی بزرگ است، اما معنای او رو ندارد که من حقوق ندارم درباره زبان صحبت نکنم. و این شما بچه‌ها هستید که ما می‌آموزیم از این یا که توصیه میتید. و اگر که تو گپ نزنی، ما گپ نزنم، دیگر دوست گپ نزند، کی با ما گپ میزند که کدام زبان صحبت کنیم و کدام کلمه را گپ زنیم؟ البته که ما با هم دستامون بچهای زباندان زیاد هستند، اما معنی اون رو ندارد که اگر که من خبیثم من نمیتونم دیگه درباره زبان. بله زبان سعدی را شاید که درست باشی. امین راستی که امکان اول با نامی پس چند لحظه سخنهای فحش میگویی، برای همین من نمیخوام که بله اینم معنای دارد. همون ایرانی رو دوب کنید. بله همون ای نمیدونم چه گپ زنم، خانم ایرانی یا اینکه دارم میرم ایران، کسی هست که ما رو میشنوید لطفا در سراغه که من با شما روان میکنم وارد شوید تا که صحبت داشته باشیم بین برادرانی بله فارس، برادرانی پارسی. بینید ریزا آنقدر در موضوع زبان بحث شد که برادران ایرانی هم فکر کردن که متخصص زبان هستید. البته که من متخصص زبان من نیستم، اما من میخوام که آموزم، یعنی زبان آموختن و با چند زبان ها صحبت کردن این علاقه زندگی را عوض میکند و کلان میشوی. و سپاس با اسمت الله، سپاس با شهاب، سپاس با خالد، سپاس با اساسین، سپاس با امین، سپاس با با کی بود در اینجا، با دوست ایرانی، سپاس با محمد نظر برای بله فهماندگی کردنی، یعنی برای پیشنهاد کردن ایده ها. چون که راستی من فکر میکنم که آدم یکی از راههای کلام میشود ایده گرفتن از دیگران است. Исматулло навиштааст: сипоси зиёд барои даъват, узр, дар деҳаам макони хуб ва интернети хуб барои пас нест. Ҳеҷ гап не, дӯсти азиз, ҳафтаи дигар ё ки ягон вақти дигар боз суҳбат мекунем, Исматулло. Бале, касе мехоҳад суҳбат кардан, хоҳиш мекунам, дар чат суроғ аст ва метавонед ки ворид шавед ва суҳбате дошта бошем. Ссылка барои телеграма гузор. Ҳа бача, асасин ҳамин ссылка барои телеграм нест, дар ҳамин чат гузоштаам. Ҳамин қадар Шопур Сосонӣ ном доранд, ба фикрам марданд, дӯсти эрониам. О, ҳей, Шопур Сосонӣ, лутфан ба пахши мустақим мо пайваст шав, шояд ки аз ӯ бисёр чиз омӯзем. Шопури Сосонӣ, ина ина ин аст номи дарақи ҳақиқии порсӣ гирем. Ҳамин хел не, Муҳаммад? Охай, дар ҳамун телеграм ворид шав, занг зан, то ки ман тура дар ин ҷа гузорам. Шопур Муҳаммад, чи аст як андешае доштед дар аввал ва мегуфтед, ки ҳамин web page builder ҳо манфиатҳои худшона доранд? Чи аст манфиат? Кани якчанд манфиатҳошонро нависед, лутфан. Маънои сипос ташаккур, маънои ташаккур сипос, маънои сипос раҳмат, ба забони русӣ спасибо, ба забони инглисӣ thank you, ба забони испанӣ gracias, ба забони лаҳистонӣ dziękuję, ба забони олмонӣ danke, ба забони чинӣ цеце ё ин ки шеше, ба забони норвегӣ танкер буд, чӣ хел буд, ё ин ки бале, ҳам хеле буд. О, Абдулло is calling. Ба забони ҷопонӣ аригато. Алло. Абдулло, чӣ хел шумо? Салом алейкум. Салом алейкум. Чӣ, суз, хуб, саломатиё? Мешавад, ҳама асос. Мо интизорем, ки ту кай курсҳоро месозӣ барои айтиомӯза. Аввалин курси вая чӣ ном дорад? Ҳамин фанҳои чи ҳаст ино? Фанҳои риёзӣ. Дақиқ. Дақиқ, фанҳои дақиқ. Дақиқ. Бале, кай мешаванд омода ин курсҳо? Охи, нав тайёрӣ дидаиста будем, ки вазифаам охез ку. Окей, хоб, имрӯз дар пахши мустақим чӣ мехоҳӣ суҳбат кардан бо бачаҳо? Аз ту чиро пурсанд бачаҳо? Касе ки савол дорад вобаста ба математика, химия, физика, донотарин инсоне ки дар таърихи кишвар ман дидам аз пеш, ҳамин аст. Марҳамат, савол тиҳед. Ва ин дӯсти азизи ман мара ёрӣ карда буданд, то ки ба Маркази миллии тестӣ тайёрӣ бинам ва бале, сипос ба ҳаме, ки ман ба Донишгоҳи миллӣ гузаштам. Аммо касе агар ягон саволҳо дошта бошад ба ин фанҳои риёзӣ, марҳамат. Фаҳмид, Абдулло? Хулоса, сифати таҳсилоти мактаба дар гардани ман мондага, айдуни ҳамо гаштем сукиту фақат. Фаҳмидӣ? Бале. Ана ӯ маҳфилҳоро боша, хе камтар пас, барои чӣ ки ҳози камтар ҳамин касалӣ кати хобем, овозо вазбин, хеле овози нофорам мебурояд бисёр. Хоб, ҳозир бесе ман саломатиро соз кунем. Бале, ман ба чат равам ва Муҳаммад навиштааст, ки яке аз ҷиҳати манфиаш ин аст, ки масалан барои галерӣ сохтан даҳову садҳо коду файлҳои нодаркор месозад, ки ин тамоман бад аст ва кори сомонаро сус мекунад. Як мисоли оддӣ буд. Инам метавонад, инам 100% аст, 100% ман ба ин розиюм. Аммо аз хотиратон набароред, ки чӣ гуна сомона, яъне ҳар як технология, ҳатто ҳамин Flutter-ра бинед, бисёре аз кори кор ваям забони барномасозӣ аст ва вақте ки барнома менависӣ барои iOS ва Android, кори вай сустар ай назар бо ки ба native нависӣ. Албатта ки мо то ҳол ба HTML, CSS-у JavaScript ниёз дорем, аммо барости ту бояд ҳамчун тиҷораткор ё ки ҳамчун project manager, одаме ки мудири ҳамон лоиҳа аст, ту бояд интихоб кунӣ бо кадом технологиҳо истифода бурданро. Муҳаммадназар нависааст, ки акай Ризо, роҳҳое вуҷуд доранд, ки телеграми дигар нафарҳоро ҳак кунем ё ба қавле аз дасташон кашида гирем? Не, бародари азиз, касе ба ту имконият надодааст, ки касеро бе иҷозати вай ғорат кунӣ, чунки туро маҳбас мебаранд ва туро зиёда аз даҳҳо солҳо мегузоранд ва ин идеяи хуб нест. Аммо яке аз роҳҳо ин аст, ки ина мегӯянд дар hacking social engineering. Social engineering маънои онро дорад, ки ту ҳам қадар маълумот зиёд мегирӣ дар бораи одамон. Барои мисол, дар KFC истодагӣ ҳастӣ ва як хонума мебинӣ, ки ба телеграмаш ворид мешавад. Ва албатта Flutter ин фреймворк аст, 100%, ки забони барномасозӣ дард дорад, Умар, аммо ҳами дар кор нест. Чӣ дар кор нест? Чӣ дар кораи сайти мардума дуромада вайрон кардаву гуфтаи худат, ки паёмакҳои шахсии ӯра хондан, чӣ дар кораи? Дар кор нест. Шояд ки вай дӯстдухтарашам мехоҳад ғорат кунад. Чӣ қонунӣ бошад, чӣ аз ҷиҳати виҷдонии инсониам бошад, ку и дар кор нест. Аммо ту бояд донӣ, ки чӣ гуна ҳимоя кардан дар кор. Одамони бад бисёранд дар севра. Ман худам ҳимоя кардагӣ. Не, бале, ту, аммо шояд ки ба дӯстое ки савол метиҳанд, онҳо мехоҳанд, ки чӣ гуна худшонро ҳимоя кунанд. Уҷа савол додагианд, ки чӣ хел мо ҳамира вайрон кунем, нагуфтианд, ки чӣ хел ҳимоя кунем. Не, ман аку ман мантиқ дорад. Савола хушрӯ бихон. Не, шояд ки дӯсти ман ягон дӯстдухтари пешина дорад ва мехоҳад, ки сабаби аз байн бурдани муносибатҳоро бинад. Хоб, муфассал ба факту далер дар донишҷӯ.нет мақола хоҳам навишт. Муҳаммад, дар бораи ин, бале, ин зебо аст, ин зебо аст. Дар бораи web page builder ҳо боз мегӯ, Муҳаммад, вобаста ба кадом технология аст, вобаста ба кадом технология истифода бурдан аст. Аммо ман баростӣ ина интихоб дорам, чунки алгоритмро намеписандад. Чӣ алгоритмро намеписандад? Агар имконият мешид, Абдулло, мегуфтед, ки ҳамин методикаи дарсиро дар мактаб дар фанҳои дақиқ иваз мекард, хуб мешид. Чи савол нофаҳмо аст, Абдулло? Чаторо хондастӣ? Методикаи таълими шахсияти кӯдаку, синну солу ва ҳамун омӯзиши маҳал ӯ иваз мешавад. Мо ҳеҷ вақт як барномаро гирифта, ӯра такрор ба такрор гузашта намерем. Маконе ҳастае, ки пеш рафтагем, ӯда барои ӯ кӯдак кор кардан дигар барнома. Маконе мерем, ки ӯ кӯдак қафо мондагӣ, барои ӯ бо алоҳида барнома соз тайёр мекунем, пешкаш мекунем. Мақсад и карах шуда истодагӣ нест, вай ҳамасола иваз мешавад. Фаҳмо, фаҳмо. Аммо, Абдулло, мақсади Муҳаммадназар дигар буд. Мақсадаш ин буд, ки дар масъалаи ҳуқуқиаш розиам бо шумо, вале мо донистан мехоҳем, ки ин гуна роҳҳо вуҷуд дорад. Албатта, 100%, дӯсти азиз, манам ҳамун наворое, ки ман дар вебномаи ютубӣ мекунам, ки бале, ту бояд алгоритми ютубро ҳак кардани ба мақсад нек аст ку. Мисол, лайк мегузорӣ, шар менависӣ, ту ба ҳамдигарон ҳамрасонӣ мекунӣ, ин ба мақсади нек аст, аммо донистан ҳатмӣ аст. Мисол тавсия метавонем ба Муҳаммадназар, як мисоли оддӣ. Биёгем ки Муҳаммадназар як дӯстдухтар дорад ва дӯстдухтари Муҳаммадназар он қадар донишҳои технологӣ надорад ва ба Муҳаммадназар мегӯяд, ки Муҳаммадназар, ба ман як почтаи электронӣ соз ва дар телефони мобилиам гузорем. Биёгем почтаи электронӣ аз Gmail ва Муҳаммадназар метавонад, ки ҳамон почтаи электронии Gmail-ро созад ва дар телефони вай хонум гузорад. Вақте ки Муҳаммадназар ин почтаи электрониро месозад, ҳамаи маълумотҳоро медонад, рамзи вайро медонад, почтаи электрониро аллакай ҳамаша медонад. Ин аллакай сервиси Google аст, ки дар телефонҳои андроиди вай хонум фаъол аст. Ва пас он ин як ин аллакай аввалин қадам аст, ки Муҳаммадназар дастрасӣ дорад ба телефони мобилӣ ҳамун target ё ин ки ҳамун хонум. Ва аллакай ки ту маълумотро ки дорӣ, тамом дигар ту метавонӣ, ки шояд ки барномаи, агар ки вай хонум маълумот бисёр бояд гирӣ, ту метавонӣ, ки Мегафон Лайфа дар телефони худат насб кунӣ ва вай хонум шояд ки, намедонам, ба дар хӯрокпазӣ аст ва ту метавонӣ, ки Мегафон Лайфи ҳамун симкарти вай, ки Мегафон аст, дар телефони худат паёмак биёяду гири ҳама паёмакҳоро ва вай намедонад, ки ту танҳо паёмака телефонта пеш буд. Яъне инҷа чи чанд намуд, яъне ина мегӯянд social engineering. Аввалин, яъне хатарноктарин ҳуҷумҳои ҳакерӣ ҳастанд, ки ин ҳама карда метавонад. Ту ба ту анамун маҳоратҳои технологӣ лозим нест, техникӣ лозим нест. Ту танҳо маълумот ҷамъоварӣ мекунӣ, бале, маълумот дар бораи ҳамун одам мекобӣ, ки соат чанд аз хоб мехезад, соат чанд хоб меравад, бо, намедонам, телефони мобилиша чанд қадр истифода мебарад, чи аст рамзуш, шаҳри дӯстдоштааш чи аст, намедонам, шояд соли таваллудаш чи аст. Бисёр аз одамон гӯшчапаранд, дар интернет соли таваллудшонро мегузоранд дар ҳама чиз ва соли таваллуд ҳак кардан осон аст. Яъне рамзҳои бақувват намегузорад, амнияти дутарафаро фаъол кардагӣ нест ва ин маълумотҳоро гирифтан ба ту аллакай осон меғалтад барои ҳуҷум кардан. Кӣ навиштааст? Ба мисли мисол, мисол, ба мисли методикаи дарсии Гарвард шавад. Барои методикаи дарсии Ҳарвард шудан мо бояд мисли донишҷӯёни Ҳарвард бошем. Чӣ фикр дорӣ, Абдулло? Барои ӯ бояд ай ибтидоӣ, ай мактаб кӯдакҳоро ба ҳамин тайёр кунем. Ҷиҳати саводнокӣ ки сус аст, кати ӯ баробар шида наметавонем. Муҳаммад, кӣ бояд ба мисли Ҳарвард шавад, донишҷӯ ё ки муаллимо? Яъне кадом методикаро мегӯяй, Умар? 100% хатарнок аст, барои ояндаамон хатарнок аст, аммо сипос ба қонунҳои байналмилалӣ, ки онҳоро ҳимоя кардаанд гӯё, аммо дар оянда ин хатари бузург дорад. Барои мисол, яке сабабое, ки Чин намехоҳад хизматрасониҳои Гуглро истифода барад, ҳамин аст, ки онҳо вобаста мешаванд дигар ба ин гигант ё ин ки ба ин абарқудрат. Ака, ҳамин эфира дар Телеграм мекардед, хуб намешид? Бароси ма Телеграма дар писанд нест, чунки ман дар Ютуб метавонам, ки тиҷорати худро пеш барам, соат ҳамун барои ба монетизатсия равон кардан бисёр соатҳоро ҷамъ кунам ва боз метавонам, ки бачаҳо ҷамъ шаванд. Ва ин Ютуб барои видео аст, яъне ин мо видео карда истодем. Агар подкаст бошад, бале, яъне Ютуб ҳам аз ҷиҳати молӣ, ҳам аз ҷиҳати ҳама тарафа Ютуб афсонавист. Барои ҳамин Ютуб ба ман писанд аст. Муҳаммад навиштааст, ки ин эфир дар Ютуб буданаш хуб аст, чунки сабт мешаваду пагоҳу пагоҳи дигару ҳама ҳам тамошо карда мешавад. Дар Телеграм фақат инша намедонистем, лекин фақат як бор мегузараду тамом. Инша намедонистем ба ростӣ. Абдулло, дар бораи акама ягон маълумот дорӣ? Чӣ? Дар бораи Акамай, Акамай. Не, якум бор фаҳмидис. Бале, вайҳо гигантҳои бузург ҳастанд. Хоб, бармегардем ба чат. Дуруд ба Ризо, хубӣ, чӣ хабаро? Ҳей бузургмер, сипоси фаровон. Агар ки хоҳӣ пахши мустақим пайваст шудан, хоҳиш мекунам дар Телеграм навис ва туро даъват мекунем. Ва бачаҳо якчанд саволҳо дорам вобаста ба IT ва ба Акамай. Алгоритми TikTok чӣ проблема дорад, ки американсо то ба суд бурданша? Чунки TikTok ҳама маълумотҳоро ҷамъ мекунад ва ба Чин мебарад. Ин оянда дар хатари бузург дорад. Чунки ба ҳама маълумотҳоро мегиранд ва ту дигар ғуломи ба ё мешавӣ. Ҳей Ризомурод. Ҳей Абдулло, ташаккури зиёд барои суҳбат. Хоб, умедворам ки соз мешавӣ, саломатид. Ин бачаҳо савол надодам вобаста ба математикаву дақиқу химия, ҳама вобаста ба IT-ву алгоритми инҳо ҳастанд. Ва дар оянда умедворам ки ин бачаҳоам меоянд вобаста ба ин қисми илмам ва ту суҳбате хоҳед дошт. Хоб? Хоб, ту да барори кор. Хоб, шаби хуш, дӯсти азиз. Хайр. Муҳаммад, чӣ фикр дорӣ, ҳамин алгоритми TikTok ягон зарар дорад? Оё мо ягон серверҳои TikTok дорем дар Осиёи Марказӣ? Ягон наворҳои писандидатонро пешниҳод кунед, то ки тамошо кунем? Муҳаммад, гуфтӣ ки наворҳои писандидатро равон мекунем барои вокуниш нишон додан, аммо раво накардӣ. Ризо салом, 2 ҷамъи 2 чанд? 2 ҷамъи 2 4, зарби 2 мешавад 8. Не, не, ин аввал зарба ҳисоб мекардем, аз хотирам баромадааст. Бале, баъд ҳамун хелам. Не, 16. Вау. Не, меояд. Хоҳиш мекунам, кани равон кун. Не, аввал Муҳаммад, аввал зарб аст. Шароф. Худоя. Come on. 6. Бале, 6. Аввал аввал бале, дуро ба ду ҷамъ, дуро ба ду зарб мезанем, 4 мешавад, 4 ба 2 6, бале. Шароф хит кардӣ, Шароф. Бале, бале, бале. Окей, барои рафтан ба самти hacking ва амният аз чӣ бояд оғоз кард? Ва чӣ роҳеро тай кард? Кардан лозим, чӣ чизҳоро омӯхтан дар кор? Баросӣ ман як навор кардам дар бораи чӣ тавр ба IT равем ва дар ин навор аз ҳамин сифр оғоз кардем. Дар бораи сертификатҳои A+, Security Plus, Network Plus суҳбат кардем ва баъд бо ба барномасозӣ, ба programming, ба Python рафтем. Ва бале, аз ту хоҳиш мекунем ки ҳамун наворро як бор тамошо кун, агар ки тамошо накарда бошӣ. Агар ки не, як бор ман вай равон мекунам. Дӯсти азиз, интернет ягон ҷош беамният нест. Интернет ҳама маълумотҳои ту, агар хоҳӣ ки интернетро истифода набарӣ, агар хоҳӣ ки яъне бехатар бошӣ, интернетро истифода набар, чунки ҳар як расме ки ту мегузорӣ, ҳар як наворе ки ту мегузорӣ, ҳар як маълумоти ту дар он ҷо ҳаст ва албатта ки дар оянда метавонад вай хатар биёрад. Ва бале, дар оянда як навор дар нақша дорам барои омода кардани ин. О, ин идея хуб аст. Боз як дақиқа омад. Хоб, чӣ хел кунем ина? Компютер. Ба ростӣ вай навора солҳои сол тамошо накарда будум ва ҳозир як дақиқа мебинем. Мара хубтар кунем. Уф. Хоб, дӯстони азиз, меравем ба навори аввалини ман. Соли 2000 намедонам чанд. Окей, the oldest one. Ин одами безеб ки аст? Окей, аз аввал. Аввал тугои мақбул. Салом, дуруди бепоён ба Салом, дуруди бепоён. Окей, ихел. Камтарак ина калон кунем. Ва хоб, бачаҳо, овозои ҳам навор меояд? Ҳамаи шумо тамошобинони азизи канали Септиҷи дар ютуб. Окей, нигоҳ кунед. Аввали аввал ин Apple Watch ман дар дастам. Хоб, пас он мӯи сарум ва ин вебномаи ман ном дошт Септиҷи дар аввал. Ва бале, Септиҷи, о окей, овоз мераванд. Хоб, дар аввал Септиҷи ном дошт ва ин лаптопи пешинаи ман аст, лаптопе ки бародарам ба ман тӯҳфа карда буд, ва ин мизи кори ман аст ва ин хонаи ман аст, ин ҳамин хонам аст. Ва ба ростӣ ин хона не, ба фикрам бояд дар дигар ошёна буд дар ӯ солҳо. Духонага буд дар он вақт, яъне ки барои ду одам буд. Ин сумкам аст. Лайфхако аз тикток аст ва бо шумо ман Ризо. Рафтем. Девона. Ман имрӯз лайфхакоеро ёфтагим, ки този ягон касоеро проверка кардагӣ нестай. Ана ҳамина аз ягон окей, лайфхако. Ман имрӯз лайфхакоеро ёфтагим, ки този ягон касоеро проверка кардагӣ нестай. Ана ҳамин наворҳоро аз дӯст неву аз мада биё гирем, идеале ки дар соҳаи видеоэҷодкории кишвар аз Самиев Умед аз ҳавай гирифта будум. Сипос ба вай, инора ба ма дар имо равон карда буд соли 2018. Шумо медонед, тикток барнома аст, ки бисёр одамон вайча истифода мебаранд. Дар айни замон яке аз барнома Бале, тикток нав машҳур шуда истода буд ва манам истифода мебурдум. Ҳои машҳуртарин ба монанди Инстаграм, Фейсбук, Ютуб ва Тикток. Дар Тикток мардум видеоҳои хелам кӯтоҳ мекунад ва ба тариқи ҳамин видеои кӯтоҳшон бисёр машҳур шидагианд. Так что марам дар Тикток. Так что, так что бале, дар он вақтҳо ба ростӣ ма забони тоҷикиро эҳтиром намекардум. ва забони русияро илова мекардам ва кори хуб набуд. Инҷа дар Ризо ба фикрам 18 сола аст ва 18 ё ки 17 аст ва бале, бачаи хуб нест. Ҳастам SafeTG. SafeTG. Манам обуна ше. Кори хуб не. Аз яке қисми ҳамин навор ман шод нестам баросӣ. Хуб, дӯстои азиз, сар мекунем якум лайфхак. Лайфхак, лайфхак, лайф. Оба! Интизор набудам ман. Рости гап не ожидал. Лайфхаки ТикТока. Ин айфоном то ҳол бо ма аст. Бо ма аст? Боз як бор бесисте. Бале. Ана ҳамин легенда то ҳол бо ма аст аз соли 2017 инҷониб. Ана ҳамин телефоне ки танҳо пуштакшо иваз кардем, аммо дар ҳамин ҷо аст то ҳол. Ҷо дафтар. Иҷа гирифтагиян дафтари навистагиро ба утижок тоза мекунанд. Агар ихе мешид, дигар мардум дафтар намехариданд дар асл. Имрӯз мо барои ҳамин ки ҳамча проверка кунем. Проверка кунем. Сиёпича. Хуб, барои проверка ин лайфхак мо ҳама чиро дорем. Дафтар, утижок, салом, чанд қашида надида будем. Ва ручка. Овозҳом баъд дер меоянд, овозҳом дер меоянд. Чӣ хеле ки мебинед, холиай менависем калимаи дӯстдоштаи мара. Чи аст калимаи дӯстдошта? Обуна шавед. Хуб, дӯстои азиз, акун ҳози тақдири ҳамаи мактабачаҳо ҳал мешавад. Аҷоиб, интересно, интересно. Дӯстои азиз, чӣ хеле ки дидед, ин лайфхак кор накард, барое ки агар ки хеле мешид, ҳеҷ кас дафтар намехарида. Ҳамин хел нест? Рафтем, дальше мерем бо. Рафтем, лайфхаки дима мебинем. Духтарак чипс хӯрдестай, мехеза ки ай дасташ меғалта. Баъд картара мегира ва чипс қати. Чӣ хел зур, хай не? Мисол, ман то иқа вақта чипс мехаридам, баъде ки тез мехӯрдам ки вайрон нашавад. Мисол, вақте ки даҳаншавӣ мекунӣ, мемониш дар ҷой безеб мешавад. Ва бо як роҳш ҳаст дар лайфхак ки вақте ки мисол метавонӣ нигоҳ кунед, да ҳамин навор чиро нишон медиҳад? Ин навор онро нишон медиҳад ки ҳамин кӯдак 17-18 сола буд ва ҳикояи наверо оғоз кард ва бале 3 сол пеш ва овозош хеле ҳам безеб буданд, овозош намеомаданд, ҳатто сифати навор безеб буд. Хуб, мо дорем чипс, дорем ма Тоҷикистон ба пеш кор доштем, зажигалка ва дорем карта. Ма ина данаши қашовӣ кардам. Ва ман мехоҳам ки Ирӯз намехӯрем, мехоҳем ки пага бихӯрем чипса. Не ки агар даҳанша ки рӯй монем, мешавад ҷазир. Барои вай ай лайфхак истифода мебарем. Мегирем картара ва ҳамин ҷое ки бурида будем ҳавая мепӯшонем. Чанд вақт шуда буд чипсам нахарида будем. Маблағи зиёда мегирад ва масрафи мебинем ки даҳанаш маҳкам. Тамом, дигар ман чипса мебарам, мемонам, бу мехӯримш пага. Бисёр гапҳои хуб гуфтен, маълум. Ҳатто ҳамин аз BMS TV буд, дидед? Ва сипос ба BMS TV. Чаро вай дигар наворро идома надод? Бисёр гапҳои хуб гуфтен. Дӯстои азиз, пеш аз лайфхак сема дидан шумо да хотиррасон мекунем, ки дар YouTube ҳастаи функсияи лайк, комментарий ва подписаться. А шумо хоҳиш мекунем, ки дар он ҷо як кнопкаи сирхай, ҳамонро як бор зер мекунӣ, як бор, 30 бор не, як бор зер мекунем ва аса як бор кнопкаи лайк, лайка меҷиқем. Ва агар бо ҳам хеле видео шумо да интерес небошад, дар таги видео менависем, ма давом метам. Ин хел нагӯй. Тамошо мекунем лайфхаки дигареро. Лайфхак. Аммо инуш дар ҳақиқат ин кор кард. Доллара мегирад ва ба утижок рост мекунад. Ин дар ҳақиқат кор кард. Дар хотирам аст. Интересно. Ма то иқа вақта фикр мекардам, ки мегиранд, мисол, ҳамун пуле ки вай шидагие ба утик мекунанд ё ки мебинем, месанҷем, ки ҳамин чиз мешавад ё Oh, chat. Why are you laughing? Come on, I'm just watching my first video. Oh, Muhammad said he's watching his first video on this channel, right? Like, comment, subscribe. Thank you, bro. Thank you for commenting, man. ки намешавад. Look how ugly I was. Дӯстои азиз, ман гирифтам маҳз доллара, барое ки вай фақат доллар истифода мебурд. Ва ин 10 доллара аз Саид Умар аст. Сомонӣ. Барости касе доллара месанҷем. Дар куҷо гум кардам ин 10 доллара? Қасумои ма. Окей. Ва ана ин 100 сомонара аммам дода буд. Ин ҳам аз байн рафт. А 5 сомонара ба фикрам дар касе тӯҳфа карда будам. Come to India, man. I'm waiting. Of course I will call. I'll come for sure. Like in the next, I don't know, 6-8 months, I'll be there, bro. I'll be in India and then we'll make a video. Бачо, агар ин кор накунад чӣ? Хоб мебинем. Ин кори хуб нест, чунки ман бобои Садриддини Айнира расм шаб пачақ кардам. Ин кори хуб нест. Ризои бетарбия. Вау! Вале мусиқӣ гузорим дар ҳақиқат зебо будааст дар он вақтҳо. Вале бобои Сомониро баргардондем. Ин дар ҳақиқат кор мекунад, лекин ин бароси аввалин навори ман нест. Мози ма ба фикрам аввалин наворро ба шумо нишон метиҳам, аммо нишон тиҳем ё ки натиҳем, дӯстои азиз? Ин навор дар ютуб нест, нишон тиҳем ё ки не? Ҳо ё ки не, дар чат нависед, нишон тиҳем ё ки не? Агар ҳо гап занед, нишон метиҳем ози, агар не, не. Дӯстои азиз, нишон тиҳем аввалин наворро ё ки не? Дар чат нависед. Аввалин навори, аввалин, аввалин. Аввалин наворро нишон тиҳем ё ки не, дӯстои азиз, нависед. Yes or no, yes or no? Аввалин наворро нишон тиҳем ё ки не? Аввалин навор дар таърихи вебномаи ютубӣ. Аввалин навори Ризои 16 соларо мебинед ё ки не? Chat, yes or no? Бале, ҳо, тамом, тамом. Ин тавр бошад, мо аввалин навора, аввалин навори безебтарин Ризоро нишон медиҳем. Вай дар жёсткий дискум ҳастай. Хоб, меравем ба Ризо, ба YouTube ва бале, хоб. Окей, Ризо, кани вай навор? Ай бай, агар ин наворро нишон диҳем. Хай, биё, ба ҳар ҳол. Кадом буд вай навор? Окей. Чанд минутаи? 5 дақиқа. Окей, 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 окей. Чат тайёр шавед. Чат! Экрани маро мебинед ё ки не? Ҷура ваъда додӣ, иҷро кун. Экрани маро мебинед ё ки не, дӯстои азиз? Yes or no? Yes or no? خب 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 خب. Okay. این ریزا است. این اولین این وبنامه که شما میبینید، این نواری که هست سال 2020 پیوست شده بود. این نواری که ما دارم سال 2017 است. خب Babe, I don't speak English right now, you know what I'm saying? اکنی نگاه کنید. سلام دوستان. سلام دوستان. کانال محمد رضا. خب ما امروز تصمیم گرفتیم که درباره درباره نه اصلا. سلام دوستان، خوش آمدید به کانال محمد رضا. خب ما امروز تصمیم گرفتیم که درباره ستاره‌های مشهور فوتبال و سامانه مشهور اینستاگرام که حالا همه ما استفاده میبریم اینستاگرام رو با شما معلومات پیشنهاد کنیم. خب منوچهر جلیلов اولین فوتبالباز در تاریخ گردید که نمیتونه صحبت کرده. منوچهر جلیلов اوزای چت اوزای وای میرن یا که نه؟ اوزای نوار. یکی از بهترین حمله‌وران تیم منتخب تاجیکستان و یکی از تیم‌های مشهور اندونزیا منوچهر جلیلов با Oh my goodness. کی بود کو دوام ته. سلام دوستان، خوش آمدید به کانال محمد رضا. خب ما امروز تصمیم گرفتیم که درباره ستاره‌های مشهور فوتبال و سامانه مشهور اینستاگرام که ما حالا استفاده میبریم با شما معلومات پیشنهاد کنیم. Okay دیگه، okay. این سامسونگ 5 بود در آن وقتا. سامسونگ 5 بود در آن وقتا و مراستی Oh my. یکی از بهترین اینا ما در گوجه نگذاشتم. منوچهر منوچهر جلیلов. منوچهر جلیلов اولین فوتبالباز در تاریخ گردید که یکی از بهترین حمله‌وران منتخب ملی تاجیکستان منوچهر جلیلов که عین زمان در یکی از باشگاه‌های مشهور اندونزیا هنرنمایی میکند، صاحب тугмачаи кабуди اینستاگرام، یعنی галочкаи кабуди اینستاگرام گردید. ҳозир чӣ дӯстони азиз, ҳозир асосан галочкаи кабуди اینستاگرام رو галочкаи кабуд ширкатҳо ба сарояндагон ва варзишгарон ки барои расмӣ буданашон, яъне аз тарафи ҳамин ширкат тақдим мегардад. Хоб Манучеҳр Ҷалилов аввалин футболбозе дар байни футболбозони тоҷик яъне гардид ки соҳиби ҳамин галочкаи инстаграм гардид. Хоб Ки дар Тоҷикистон бошад, дуюмин шахсе мебошад, ки яъне соҳиби тугмачаи кабуди Инстаграм мебошад ва дар Тоҷикистон. Охи, нигоҳ кун, чаро дар бораи галочкаи кабуди Инстаграм гап мезанӣ? Чӣ маъно дорад ҳамин галочкаи кабуд? Се нафар дар байни ҳамин қадар, мисол, ширкатҳо, варзишгарон, мисол, варзишгарон ва сарояндагони машҳури тоҷик, яъне се нафар мебошанд, ки соҳиби тугмачаи кабуди Инстаграм мебошанд. Хуб, дар байни онҳо аввалин шахсе, ки дар Тоҷикистон соҳиби тугмачаи кабуди Инстаграм гардид, ин Ҷонибек Муродов. Ҷонибек Муродов, галочкаи кабуди Инстаграм. Оҳ, кӯдаке, кӯдак. Хуб, дар байни футболбозон бошад, аввалин бор, яъне Манучеҳр Ҷалилов ва дар Тоҷикистон дуюмин, яъне шахсе гардид, ки хуб, соҳиби галочкаи кабуди Инстаграм гардид. Ва сеюмин бошад, ин Радиои Озодӣ мебошад, ки яъне ин Радиои Озодӣ низ, яъне соҳиби тугмачаи кабуди Инстаграм гардидааст. Аммо ҳей, чада ҳо омадаси овоз, ҳозир меояд, дуруст аст ҳамаш. Бла, ихе бади ака, нафаҳмидум. Бла, ихели биди ака, ака ку. Баростӣ, чӣ хеле будам набудам, баростӣ ин ман ҳастам, окей? Ман мехостам, ки дар ТВ Варзиш кор кунам ва ман лаззат мебурдам аз суҳбат кардан, аз баранда будан дар он солҳои 2016-17. Он вақт нав ТВ Варзиш оғоз шуда буд ва бале. Хуб, хотиррасон мекунем, ки Манучеҳр Ҷалилов дар тими мунтахаби Тоҷикистон, яъне дар пироҳанои тими мунтахаби Тоҷикистон ҳамагӣ 20 бозӣ гузаронидааст. Аз соли 2015 20 бозӣ гузаронидааст ва ба задани 15 гол низ шарафёб гардидааст. 15 гол шарафёб. Ин маълумотҳое буданд, ки яъне дар бораи футболбози тоҷикӣ аввалин маротиба, яъне дар таърихи футболи Тоҷикистон, хуб, соҳиби галочкаи кабуди Инстаграм гардидааст. Дар Инстаграм, яъне сомонаи Инстаграм яке аз сомонаҳои машҳур мебошад, ки яъне тамоми шахс Окей, кӯдаконе, ки шумо нав мебинед ин навора, дар рӯз соле, ки мо зиндагӣ мекардем, ҳамин синни соли 16-17 будем, Инстаграм нав фаъол буд, нав машҳур шуда истода буд ва нав мардум ба ин сомона мерафтанд, ин қадар бузург набуд. Ҳатто Роналдуву Месси нав рафта буданд. Шахсон, яъне ин сомонаро истифода мебаранд ва дар Инстаграм бошад, яке аз беҳтар, яъне дар Инстаграм аз ҳама зиёд, яъне обуначӣ ин Кристиано Роналдо мебошад, ки бо тақрибан зиёда аз 169 миллион, яъне подписчик, обуначӣ дар ҷои аввал меистад. Хуб, дар ҷои дуюм бошад, яке аз, яъне яке аз сарояндагони машҳури дунё, сарояндагони машҳури амрикоӣ, ин Селена Гомес мебошад, ки яъне бо Бин, ҳатто ман дар бораи Селена Гомес маълумот доштум, дар бораи Ҷастин Бибер маълумот доштум, дар бораи алгоритми Инстаграм маълумот доштум. Дар он солҳо ман легенда будум, 2017. Хуб, баъд аз Роналду ва Селена Гомес боз Ҷастин Бибер, яъне сарояндагони машҳур, ва Лионел Месси дар ҷои панҷум меистад. Хуб, барои чи мо Лионел Мессиро дар ин ҷо овардем? Чунки барои он ки, яъне Роналду дар ҷои аввал меистад, ки ӯ дар, яъне хотиррасон мекунем, ки Кристиано Роналдо Мадрид ва ҳам мухлисони Ювентус, ки яъне бисёр ҳастанд, расмии худ, яъне ҳамон шаҳригаронам. Хуб, чунки аз видеоҳо Oh, come on, man. Чӣ рӯзое набуд. Диде, хай, аввали навори маро, дӯстои азиз. Yes or no, yes or no? Ози истед, ма бо як навори дига ҳам дорум, ки шояд ки ба шумо лозим бошад. Фикр, таҷҳизотҳои ман. Як навори дигар буд, ба ростӣ намедонам дар куҷо аст. 2000 чанд буд вай навор? Хоб, кани, дар куҷо буд вай навор? Some screenshots. Дар он вақтҳо ба Sony Vegas мо бале наворҳоро иваз мекардем ва ҳозир бошад бо CapCut идора мекунем. Хоб, баргардем ба чат. И кист? Ха-ха-ха. Ризои хурдӣ. Бале, сози ака просто интересно. Окей, бале, воқеан барои мо ҳам ҷолиб. Дар ҳақиқат ки галочкаи кабуд, бале, дар он вақтҳо ин галочкаи кабуд машҳур буд. Ба фикри шумо оё одаме ки хислатҳояш ба худаш маъқул набошад, метавонад хислатҳои худро тағйир дода мусбат кунад? Психологияи Аврупо дар ин бора чӣ мегӯяд? Бародар, ин интихоби ту аст. Ба ту агар чизе писанд набошад, иваз кун, тамом. Бале, ман бароси аз футбол лаззат, аз умуман тамошои футбол ва дар он вақтҳо баросӣ мехостам шоҳре шавам ва навораи зебоям сохта будам. Мутаассифона ки ман онҳоро аз байн бурдам ва аз як рӯ пушаймонам барои аз байн бурданашон. Ҳозир истед, ман як навори дигаам дорам ки ба шумо метавонам нишон диҳам. Як навори хеле муҳим буд. Ба ростӣ намедонам ки дар куҷо аст видео. Чаро ҳеҷ чӣ гап аст дар инҷа? Сипос Ризо, сипос Муҳаммад барои савол. Ай куҷой? Чаро чи Усмон чаро ин гуна суханҳо гап мезанад дар чати бо? Писанд нест наворҳои ман? Чаро калимаи бади русиро истифода бурдед? Салом дӯстон, хуш омадед. Салом дӯстон. Бэкграунд агар бинбо. Ман метавонистам ба ростӣ вай шавам. Дар ТВ варзиш агар ба ҷои корам мегирифтам, ҳатман мехостам будан шораи варзишӣ. Рӯз бахайр, ҷаҳони онлайн. Имрӯз дар бораи футболбози беҳтарин. О, ана ёфтам, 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 ёфтам. What the? What the hell? Окей, истед, истед, ман ба шумо як чи дигар нишон медиҳам. Ҳозир истед як дақиқа. Хоб, пахши мустақими ман. Экрани маро мебинед, не? Ин бачак дар соли 2017-18 ҳаст ба фикрам. Ва экрани маро мебинед ё ки не? Экрани маро мебинед ё ки не? Экрани маро мебинед ё ки не? Ва ман ба ростӣ суруд мехондум барои ватан дар яке аз чорабиниҳои мактаб. Ва бале, ин дар студияи кӣ буд? Дар студияи Ромақува буд. Ва нигоҳ кунед аз навори мара. Хоб, 1, 2, 3, 4. Суруд барои 21 феврал. КВН, ГДДР. КВН буд, КВН. О, истед, истед, вайра кама пас кунем ки ба филм баланди бад аст. Ин КВН буд. Вау, энерҷӣ, ҳиссиёт, ҳиссиёт. Вау, вау, вау. Чӣ вақтҳое набуд дар он вақтҳо. Бо мӯи сар аби чӣ хел зебо аст. Ман бароси ҳар ҳафта мерафтам мӯи сар тарошхона ва мӯи сари нав мегирифтам дар он солҳо. Ҳар барги таърихи зарини ту ба номоварони замонат қасам, ба Хуҷанду Балху Бадахшони ту, ба Хуҷанду ҳам зарнишонат қасам, ба пирони бо илму кони ҳаёт, ба фардои насли ҷавонат қасам. Қасам, қасам, ба номат қасам, э ватан, ватан. Oh my goodness. Бале, ин буд яке аз аввалин наворҳои ма, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ набуд ва ман имрӯз ба дӯстои онлайнӣ нишон додум. Ва ина дар соли 2018 барои КВН дар мактаб тайёрӣ медидем ва ба ростӣ ман лаззат мебурдум аз суруд хондани, бале, ин гуна сурудҳо. Ва чӣ фикр доред, дӯстони чат? Овозҳои зебо доштем ё ки не дар он солҳо? Маҳорати сурудхонӣ дорам ё ки не? Бахтиёр, салом. Ба ҳар барги таърихи зарини ту, ба номоварони замонат қасам, ба Ҳероту Балху Бадахшони ту. Киҷо шидин? Ин бояд на дар ҳамин ҷо истад. Олӣ, воқеан хуб аст. Окей, окей. Не, бале, дар он солҳо аллакай бояд ки мо рақобатпазир мешудем бо синфи 11 б, 10 б, 11 б, чунки агар не, онҳо ғолиб мешуданд дар чӣ ном дорад, дар ҳамон вақту замон. Ба ростӣ, агар ки ман ин гуна сурудҳои ватан намехондам, агар ки намедонам эҷодкорӣ намекардем, шояд ки мо ғолиб намешудем дар он сол дар мактаб. Ва бале, ин солҳои 2017-18 буд ва ин наворҳое буд, ки ман нагузошта будам дар YouTube. Ба модари ман писанд омад, Ризо. Вау, ин дар ҳақиқат ки зебо аст, агар ки писанд омада бошад. Ман шод. Не, вай наворро дар назар дорад. Не? Бале, бале. Сипос ба дӯсти ман Фарид барои тамошо. Хоб, ба фикрам ки як намедонам 17 дақиқаи дигар интизор мешавем ва агар ягон дӯсти онлайнӣ суҳбат хоҳад кардан, лутфан ба телеграми мо пайваст шавед ва суҳбат кунед. Агар ягон пешниҳод дигар бошад, марҳамат, ё ки саволҳо бошад, нависед. Ва ба ҳамин имрӯз мо пахши мустақима дар 13 дақиқаи оянда, бале, ба итмом мерасонем ва ин рекорд аст дар корномаи ман дар YouTube, чунки ин аллакай зиёда аз 4 соат мешавад, ки ман пахши мустақим кардам ва бароси ман ҳаловат бурдам аз ин хотирҳои гузашта, наворҳои аввалина, даврҳои ҷавонӣ ва ин дар ҳақиқат ки зебо аст. Ва бале, сипос ба ҳар як шумо ки буде дар инҷа. Лутфан агар ягон саволҳои дигар дошта бошед, барои як намедонам 15 дақиқа дигара нависед ва ман ҷавоб мегӯям ба онҳо. Бале, бале. О, дар Тоҷикистон қариб. Бале, ба ман писанд аст тарзи сурудхониам дар он вақтҳо. Не, ин чиз аст ки ман шавқ дорам. Шояд дар оянда ягон суруд хонам ва машҳур шавам. Ман бедор. Бахтиёр, чаро бедор ҳастӣ? Ту бояд худи ҳозир хоб равӣ. Дар Тоҷикистон қариб соат 23 ба фикрам, ҳама хоб. Бале, бале, ҳатман хоб. Дар ҷои мо барвақт, ҷои мо шояд 6:45 аст. Ва ин рӯзи якшанбе дар ҳақиқат ки зебо аст бо дӯстони онлайнӣ суҳбат кардан ва дар бораи ҳама мавзӯъ, ки зебо буд. Ман ҳаловат бурдам бароси аз ин. Агар ки ҳамхе бошад, шояд ки ҳафтаи дигарам бояд бо дига пахши мустақим кунем, аммо барои ҳафтаи дигар ваъда намедиҳам. Аммо ҳамин ҳафта рӯзи сешанбе як навори хелам зебое дар вебномаи ман нашр мешавад ва умедворам ки шумо тамошо мекунед. Мушкиле нест, Муҳаммадназар, ва ман умедворам ки ба ҳамаи саволҳо ҷавоб гирифтед. Ва баросӣ бисёре аз пешниҳодҳои шумо буд ки ман дидам, хондам, шунидам ва бисёре аз маълумотҳо гирифтам, хусусан дар бораи забон, хусусан дар бораи, барои мисол, Муҳаммад якчанд пешниҳодҳо овард барои вобаста ба web page builders ва мисли Elementor. Бале, аз онҳо маълумотам гирифтем. Ва дар бораи чӣ буд? Бо чӣ дигар? Алгоритми TikTok-а гуфтем. Баросӣ бисёре аз бачаҳо пайваст шиданд. Исматулло ҳам, сипос ба Исматулло барои суҳбатҳо, тавсияҳо. Сипос ба Холид, сипос ба Фарид, сипос ба Абдулло, сипос ба Юсуф, сипос ба Рамаз, сипос ба дӯсти азиз Мансур, сипос ба Меҳрубонҷон, сипос ба Шейх, сипос ба Манучер, сипос ба Амиршоҳ, сипос ба Шаҳоб, сипос ба Мусо, сипос ба Роҳмоналӣ, сипос ба Бобоҷон, сипос ба Иброҳим, сипос ба бароси, сипос ба ҳама, сипос ба ҳама одамоне ки пайваст шуданд, чунки бароси суҳбати зебое буд. Ва боз сипос ба дӯсти эрониям ва нақша дорам ки ба Эрон сафар кунам ба наздикӣ, шояд ки дар як 3 моҳ 4 моҳ оянда. Ва ин орзуи кӯдакии ман аст, ҷое ки бале, гузаштагон, ниёгони мо дар он ҷо зиндагӣ карданд ва бале, ҳатман Эрону Теҳрону бале, ин маконҳоро рафтан дидан дар кор. Сипос ба Асасин, сипос ба Дядя, бо ба кира сипос нагуфтем. Сипос ба Амин, сипос ба Фарид ва тамошо бо хонагиҳояшон. Умедворам ки ягон қимате гирифтед. Ва сипос ба Бурҳон. Бале, дар ҳақиқат ки зебо буд. Ва боз сипос ба киам? Ба Усмон, сипос ба Умар, сипос ба Кабир, Хоб, чӣ навишта? Шаҳоб, ману худа дар рӯйхат нестем, шӯхӣ мекунам. Чаро баша ман гуфтам сипос ба Муҳаммад. Кабир, дуруд ба шумо. Ташаккури зиёд, ман хубам, ту чӣ хел? Ман ба Шаҳобам дуруд сипос гуфтам, ба Муҳаммадам ва тақрибан 12 дақиқаи дигар суҳбат дорам, барои ман мехостам ки сипос гӯям. Ба шумо сипос, Ризо, ки вақти худро ҷудо кардед, суҳбати хубе. О, тамошошоу! Тамошошоу, сипос ба ту ҳам, дӯсти меҳрубон. Ва бале, дар оянда ҳам ҳамин гуна суҳбатҳо мекунем, ақаллан дар як моҳ як бор, чунки ҳар ҳафта ҳам ба фикрам кори хуб нест ҳар ҳафта суҳбат кардан. Аммо агар ки талабот зиёд бошад ба ин барномаҳо, чаро не? Аммо агар ки талабот набошад, ба ҳар ҳол дар як ҳафта як бор суҳбат мекунем. Аммо ман дар нақша дорам ки дар як ҳафта як навор эҷод кунам барои вебномаи Ризо Гиёев ва бале, умедворам. Чӣ навиштааст? Савол: Шумо дар як навортон гуфтед, ки маблағи калон ба даст овардед. Чӣ тавр кардед? Ба ҳама мефаҳмондед. Дӯсти азиз, ман дар ҳамон навор фаҳмондам чӣ тавр. Ҳар як танга, ҳар як шартнома, ҳар як коре ки ман кардам, дар ҳамон ҷо гуфтааст чӣ тавр ман маблағ кор кардам. Ва бале, ҳар як коре ки ман мекунам, инҳо ба ҷоӣ нестанд. Ту метавонӣ ки як бор ҳамонро тамошо кунӣ ва ман фаҳмондам. Ба ростӣ ин замон барои фаҳмондан бояд қадар вақти дигарро мегирад. Як бор ҳамон наворро тамошо кун, амин, дӯсти азиз. Кабир. Кабир, дӯсти азиз, айни замон ба ростӣ вақт нест дигар, чунки мо аллакай зиёда аз 4 соат будем дар пахши мустақим ва ман хаста шидам, чӣ хеле ки мебинед, чашмонам сурх шуд. Имрӯз қариб 5 соат шуд дар пахши мустақим ва ин рекорд аст дар таърихи вебномаи ман ва умуман дар таърихи зиндагии ман. Ва шояд ки ин пахш охирин пахши мустақими ин моҳа бошад ва боз дар феврал баргардем дар пахши мустақим. Вале Кабир, мо ба ту суҳбате, яъне вақти муайянро дорем, ки ман дар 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 тақвими худ дорам ин вақтро. Хоҳиш мекунам, ки дар ҳамон вақт ворид мешавем ва як суҳбати дӯстонае рӯ ба рӯ бо ҳамдигар хоҳем дошт. Вале айни замон ин саволро ман ҷавоб дода метавонам. Хоб, не, дер накардед. Имрӯз дер кардед, бале, имрӯз дер кардед. Агар ки дер намекардед, ба ростӣ ман суҳбат мекардам дар ин бора. Ва дар оянда яке аз орзуҳои бузурги ман ин аст, ки бузургтарин орзуи ман ин аст, ки пахши мустақим кунам барои 12 соат суҳбат бо мардум. Чӣ гуна ки шумо медонед, дӯстои азиз, ман ин гуна пахшҳои мустақимро дар гузашта мекардам, таҳсил бо ман. Агар касе намедонад дар бораи таҳсил бо мани Ризо Гиёев, лутфан равед як бор тамошо кунед ҳамин наворро, чунки ман аллакай, нигоҳ кунед, меравем ба Ризо Гиёев, пас он ба лайф ва аллакай дар вақте ки ман диплом менавиштам, дар ин вақтҳо ман пахши мустақим доштам. Ана таҳсил бо ман 1 соат 30 дақиқа, 2 соат, 2 соат, 4 соат ва ман ҳатто 11 соат таҳсил карда будам барои навиштани диплом ва ин барномаи як барномаеро навишта будам барои ҳамун ҳимоя. Ва бале, ин ба ростӣ 11 соат вақти ман аст дар ин ҷо, шумо медонед. Ва ин як аз рекордҳо буд, аммо танҳо таҳсил мекардам, бо касе суҳбат намекардам, чунки таҳсил кардан хаста намекунад. Аммо дар нақша дорам, ки яке аз ҳамин гуна таҳсил пахши мустақиме дошта бошем, ки бале, рекорд дошта бошад барои 12 соат, чунки ба ман ин гуна челленҷҳо писанд аст. Ҳафташта. Ва дар ин ҷо 30 дақиқа варзиш бо ман буд ва бале, касе дар ин вақтҳо бо ма ворид намешиду бо ман таҳсил намекард, чунки ақаллан 1000 обуначиам надоштам. Бале, ин вақтҳо буд. Барои ҳамин, дӯстои азиз, дар оянда ба ростӣ 100% нақша ҳастае, ки ин гуна пахшҳо мустақим шавад барои 12 соат. Ва ин аст Ризо, қариб як сол пеш таҳсил мекард, диплом мехост навиштан ва аз дунболи ҳамун стресси навиштани диплому ҳимояи он буд. Ва ба ростӣ ҳама сипос ба ҳамин пахшҳои мустақим ва дур рафтан аз Инстаграму Фейсбук ман тавонистум, ки бале, диплома нависум ва ҳимоя кунам ва соҳиби дипломам шавам дар он вақт. 1 феврал буде ин пахши мустақим таҳсил бо ман. Ва охирон бор пахши мустақиме ки таҳсил бо ман доштам, ин ана ин аст ба фикрам. Ва ман бале, 40 дақиқа таҳсил мекардам ва тақрибан намедонам 15 дақиқа танаффус доштам. Касе ворид намешид ба ростӣ дар ин вақтҳо, аммо хеле вақтҳое буд бо ин чиз савол ҷавоб, пас он таҳсил бо ман. Ана ин аст охирон, се соат буд ин дафъа. 4 моҳ пеш. Ва ин имрӯза, имрӯза, имрӯза шортс. Вау, бале. Хоб, дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо, ки пайваст шидед ва ба филм, ки марам оҳиста оҳиста пахши мустақима ба итмом мерасонум. Ва шаби хуш ба ҳама, хайр то ҳафтаи дигар. Аммо ин ҳафта як навори зебое мебурад, ки Ба ростӣ ман меҳнати зиёд кардам дар ин бора. Ҳикояи зебо ҳастай. Беҳтарин навор дар таърихи вебномаи ма аст. Ва бале, ин ҳам ма ҳастам солҳои 2007, 2008 дар гӯспанчаронӣ. Дандонам нест. Whew. It was a good day, right? Stop streaming.